Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аммо баъд, банда ҳастам Абдухалил Восиев. Барномаи 500 плюсро оғоз мекунем. Ба фикрам, ки овозам онқа хуб нест. Хуб нест ба фикрам. Як бор бигӯ, ки овоз ҳаст. Салому алайкум, бародарони азиз. Ҳамеҷа ягон кас ҳаст, бинависе, ку овоз ҳаст, нест. Овоз ҳаст. Ҳамин ссылка гузоштагие дар таи видео. Ҳамин ссылка гузоштагие. Бо ҷои барномаро меҷиқӣ. Дар ҷои барномаи 500 плюс навистагие, онҷо бидай. Хош, инак мерем. Хуб аст. Хуб аст. Ташаккур. Ё салому алайкум як бори дигар. Ба ин мардам вообщем қинай. Ба ин мардам вообщем қинай. Биё. Бародарои азиз, ссылка гузоштагие дар таи вай, ина бо дар комментам, марҳамат. Дар комментам гузоштагиай. Дар он ҷое ки барномаи 500 плюс навистагиай, ҳамон ҷоям. Ҳамонҷо дута модер дорем, оли ба фикрам, ки хованд. Биёянд, иншоалло, ки Мемонем шу. Иншалло ки хош. Наметабад. Салому дуруд. 160 нафар шумо, ягон нафаре нест ки ягон нафаре ки биё боло суҳбат кунем. Бифармоед, бародари азизмо. Бале. Бале. Чӣ ман дорам? Мадир аиҷа монда намешава фикрам. Мадир дигар ҷо мемонад. Хош. Салому алейкум. Салому алейкум. Арсен, садои моро дорӣ? Алло. Салому алейкум. Садо ҳаст? Салому алейкум. Шумо як бори дига шумо апа рӯй бирӯй, барое ки садо чӣ хеле аст ки чӣ ба да ман хас дорам? Овози ман пастай? Не, ай шумо чӣ хеле ки намефаҳмам. Чӣ гап пешид нав? Нав чӣ гап пешид? Ҳо, ҳо. Ҳама ҳози фикр кардам, мегум ҳамо акай ҳамон бутилкара файрод накарда, ай дур саг вори меҷака, майли хай дига барномаода намедроя, метарса, барои чи ба гап мезанаша, ку будроя на инҷа рӯ пару гав зана, ай дур сарша дар стол мезана, намедонам, ранги девона вори девонагӣ мекуна. Оли чоплусош агар, оли агар тарафдорош ҳамиҷа бошанд, мераванд хабарш мекунанд ки биё ки даъват доранд. Манам мехоҳам ки ҳамҷа як бор хабар ё куна оя хариши дигарш ҳаст, ко астағфируллоҳиша таъқиб намекунам, уна я ришиш ҷору вория, ко як педофили дигар кӯдакҳои мардума ҳақорат мекунад. Ё ки уш будроя кани марда ина иҷа майли да дига барнома намедроя, ина барнома дроя кани як қатиш маслиҳат кунанд, саволу ҷавоб кунанд, гирехта мегарданд ба айдур худшона медаронанд. Манам мехоҳам ки биёям ва ҳамин барномаро суҳбат кунем, аммо мутаассифона оё намеоянд. Манам ҳайруни ҳавоёам ки ё ки зуршон фақат ба кампиру мерасад, ба кампиру ба мусафедо бран ҳамонро съёмка кунанд, хича ай он гирабо ё туалет шува ки он раҳат наметиҳанд. Ам девонай чия худаш ба худаш мечитад мекунад ки ай онай. Ҳамонро будроя бугува ки чува рафтай фиреб кадай ки ман ай оном, вообще преступление девонай чиай. Нахуб рай хона як аз рӯй гӯй ки ман ай оном. Бале, бале, инҷа ман ҳамон номерои ада кас буд, даъвоя поделиться кунем ки ҳамон кандарак биёянд. Мавзӯъ имрӯз дар бораи мавзӯъро имрӯз дар бораи Раҳмонов мегузорем ки барои чӣ мо рӯзи президент, мо барои чӣ рӯзи президент ҷашн бигирем? Намедонам, ё намедонам даже чӣ кор кунанд ки ҳамун тапака билесане. Ям мардуми Суғд ба фикрам ҳамонро файрод кардагиай, ҳамун Суғд, ҳамун қафлонбояй, қатлонбояй, ҳамун якта ҳастае ку, ҳамун корои ҳаваяй. Ҳам мардуми Суғда рӯз наметиҳанд, ҳамун бечорора шаҳристонша намемонанд шона спокойно зиндагӣ кунанд. Усал кардианд ҳамонро мардакҳои бечора пир пира медуроранд, муллоро медуроранд, маҷбур мекунанд ки гав занед. О намефаҳманд ки ҳамаи историяда мемонанд, шарманда мешаванд. Хош, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ҳазрат, аст овоз? Ташаккур, хуб аст овоз, биё. Сарои бародар, саломатӣ хуба? Ташаккури зиёд. Қадме буд пештар овозиш беҳад безеб, ман хиёл кардам айби чи шумо ай ки ба фикрам айби телефони он буда. Чо кардем хе ба барвақтӣ барноматонро шурӯъ кардем? Ҳол мо ду рӯз ҳамихе попробование ба иншалло ки мо рӯзои душанбе мегузорем, соати 6 Олмон, соати 8 Тоҷикистон меша. Рӯзои душанбе барномаро мебарем. Просто ҳозир ман мехоҳам ки ҳамон бифаҳмам ки ҷош минусае, то уча не 3-4 бор эфир кунам, иншалло ки бо хубтар вайш менам, барои ки ман ӯ ёрдамчии техниким дар пешам нест, дар як давлати дига агар минус боша то вай авҷа созиш мекуна ки не, оста оста иншоалло тури мешава, 3-4 борам харид чӣ кунем, баъд ёдш мегирем, ха кори қине нест. Акай Алмазҷон, ман барои чӣ даромадам мехостам ҳамин шуморо пурсам. Шумо дина гуфте дарс мере, шумо хондесе? Бале, бале, мо нав ака мактаб мехонем. Да лавзи хориҷӣ хондесе, а? Бале. Значит, шумо ай ҳамун тапаки моро басаводе? Тапаки шумо забони ҳамун модариша соз гап зада наметавонад. Ҳавая мегӯм ки ӯ бояд синфи як рава, ай аввал ҳамин тоҷикиро ёд гира, баъд русиро. Охи вай чӣ хеле гап зани, ай от тоба кардам худо, ман мактаб хондагӣ нестам, русиро айвая нағз гап мезанам. Меган шумо барои чӣ халқтон русия нағз гап намезанад? Меган президентона бин чӣ хеле гап мезанад. Не, и Раҳмонов одами союза, бояд беаксент гап зана забони русия, барое ки дар даври шӯравӣ таваллуд шидагие. Мо дар замони соҳибистиқлолӣ таваллуд шидем. Ин ҳамун мегум ку подабон будан, дина гуфтам подабон буд, хафа шудам. На самом деле подабон будам, барабон будам. Ӯ хусур бачаҳош ҳамаш барабон буданд. Дар теппаҳои онау колхозо, Қурғанда, дар онаму теппаҳои Қурғанда барабонӣ мекарданд. Баъд и яки власта гирифтан, ҳама тиёқ тиёқа дангала кардана, фаҳмидан. Дина ман гуфтам, бисёро хафа шуданд. Ман ҳамаро дар назар надоштам, бисёро хафа шуданд. Ман хоҳиш мекунам, ки дар бораи ҳамин маҳалчигӣ камтарак эҳтиёт кардан дар кор, ки барое ки бародару хоҳарон беҳад нозуканд, агар як чи бигӯем, хафа мешаванд. Барои ҳамин хотир ман хоҳиш менам аз ҳама бинандаҳо, ки ҳамин маҳалчигӣ бояд набошад дар байни мо, барое ки маҳалчигӣ Раҳмонов дора фақат мена. Агар мо ҳам маҳалчигӣ кунем, баъд пас байни мову Раҳмонов чӣ фарқе? Барои ҳамон бояд мо фарқ кунем ай рақибмон бигем. Барои ҳамон хотир камтарак худдорӣ кунем ай ҳамин суханои бад, ай суханои маҳалчигиву ҳамино, хоҳиш. Не, ман дина ҳаму авлода, он ҳаму пусурбача, он ҳаму на самом деле, ба худо ки ҳавои барабон будам, ба худо ҳам на самом деле ҳамихе буд. И просто дига ҳама хат клуб ба худшон кашидан ия. Баъд як гапи дига гуфтанӣ будам нашуд. Ҳаму урусӣ гапзаниҳои ҳавай, ҳаму чем ҳами арақа хӯрдана, рӯз то бегаҳа ису ус рафтана, ҳами мардума азоб дода, дар пеши ҳаму рақс кардан, ҳама афтоби қирқда, ҳамо я лучше я дарс медоданд ҳамура дар оянда. Мисол, я намедонам, я президенти Россия қати гап мезана, ихе шарманда намекард, и хеле гап назана. Унау Қирғизистона, Қазоқистона президентоша бибин, чӣ урусиро нағз гап мезанад. Узбекистон ина нигаҳ кунем, Муҳиддин Кабирӣ чӣ хел урусиро нағз гап мезанад, мулоим, ягон аксент надорад. Ана хай, Муҳиддин Кабирӣ бисёр лавзора медонад, арабския нағз гап мезанад, англисия, индуя нағз гап мезанад. Вот мо агар ҳамка президент медоштем, панҷшаш лавза медонист, одам фахр мекунад. Ау ҳамун урусиёи ҳамун гавзанӣ дар ҳамунҷо уважаете нас. Вот ҳамин уже дар таърихмон и ҳама миллата шарманда кард. Барои чӣ ки ҳаминҷа ман духтаро қати зиндагӣ мекунам, мегӯянд ки э, ту, мегӯянд, лучше президентам нақсадаш гап мезанӣ. Мегӯянд, барои чӣ мардуми шумо Русия нағз гап зада наметавонад, шумо президентон безеб гап мезанад, ки ҳар як тоҷика руси гап мезана, ҳушд мекана, намегӣ ки ӯ тоҷикаю. Хай, ҳамин охи ҳамун шарманда мекунад ӯ лицои мардумай. Ӯ ки буроя ранги Ҷамшуд гап зана, баъд дига ҳамаро айқи ҳавай ҳама мегӯянд ки ҳамун ҳамхелия. Хате ман ба худ русӣ як рӯз хондагӣ нестам, даже ин нависонда метавонам, ин хонда метавонам, ин нағз гап мезанам. Хай, ҳамонро гуфтаниям, ки ҳамун лаганбардорое ки чем рақсу бозӣ нишонаш метиҳанд, ӯ ранги гудаке ки дар пешаш хурсандӣ мекунӣ, ки ҳамун гудак зиқ нашавад, ҳамун хеле кардагиан. Ҳамоя ҳамун лучше дарсаш диҳанд. Ина ту рафтай, хондестай ку, он ҳамо ҳам бухона ҳамун урусия. Оқи ҳеҷ ягон лавзи дига не, хата би ҳамун урусира хона, вай лицои мардум амро шарманда накунад. Ба худо, иншоалло, ки ин Раҳмонов дига ба хонданам ислоҳ намешавад. Ин Раҳмонов фақат бояд ба исте. Ҳоли бо ин майли, ҳоли бо бачаш дарди сара. Ӯ бо бачаш ку вообще уруси гапзани ӯра би ҷое рафта буд, рӯпарӯи як занак дашиштай, дӯстоша ларза гирифта, дар дасташ коғаз. Ба фикрам, ӯ коғазам 10 боро, миллион боро хондагия. Ду бор хонамша, сеюм бор беқоғаз гап мезанам. Ӯ ҳам ҳаму тоба кардам, худо, забонаш печида печида. Ё ки ҳамура дарсияну ки ӯ вақташра нахондай, ҳаму Москвада казино ба казино гаштагия, дипломаш надода буда. Хатаби ӯра дарсияну ки на исм мекунанд, на усу мекунанд, ранги хук бори ҳами қамегишона ӯ намефаҳманд. Ҳами гирдшонда соф гӯспанд ҷамъ шудагиам, он ҳаму ду каса гӯспанд карда бурдесиян. Ё ки ӯ хона, ҳамин яхе президентҳо коғозро мехонад. Барои ҳамин, Алмазҷон, хон, барои фоидаи худат, дар оянда дар кор мешавад. Иншалло, ки забона хуб меомӯзем, иншалло. Кӯи бародар, майли, хуш омадед, бародар Назар, чизе гуфтание? Бародар Алмазҷон, ман мебурам, агане, иншалло, рӯзи душанбе бо дастиви азим. Тамом, худо нигаҳбон. Хоб, зинда бош. Майли, худо нигаҳбон. Ман хош, инак ягон касе дига намонд. Чӣ гуфтани мардуми шарифи Тоҷикистон, ҳукуматдоро? Ё ки ислоҳ шен, ё ки ба истеъфо. Шиор ҳамине. Ислоҳ бишен, битен мардума свет битен, зулм накунен мардума. Коре бикунед, ки ба манфиати миллат боша, ба манфиати давлат боша. Агар не, ай сипас барномаҳо бо ҷадидтар мераванд, хубтар мераванд. Ман шумо дар вақташ гуфтам, ки коре накуне, ки ман биром мухолифи шумо шавам, биёй паспорт набитие, биёй камбудиёма биткуне, ки ман мухолиф нашавам. Ба гап гӯш накарде, ки гунаҳгоре? Хитон. Ба ҳамин хотир вақте ки ба гап намекунӣ, мебуроем муқобилтон. Ба ҳамин хотир бояд шумо коре кунед, ки сари роҳи мардума бигиред. Намегиред агар, мардум мехеза, як рӯз сарнагумтон мекунад. Мо иншаалло даъват мекунем, барномаҳои худмонро пешниҳод мекунем, мегӯем, ки мо биёем, ин ҳамин корҳоро мекунем, барое ки ҳукумат дар 32 сол натонист ягон кор карда. Як свете, ки мо худмон истеҳсолш мекунем, ҳамин света дода натонистем. Ман барномаи худма пешниҳод мекунам, мегӯм, ки мардуми шарифи Тоҷикистон, ман Абдухалил Восиев, роҳбари ҳаракати сиёсии 500 плюс, мехоҳам, ки раисҷумҳур шавам. Биёй овоз битие, биёй тарафдорӣ бикунӣ. Касоне ки дастгирӣ мекунӣ, гуфта судам, ки миём, то синни 18-солара 500 сомонӣ дода мешавад ай тарафи ҳукумат. Барои ҳамин хотир бояд шумо дастгирӣ бикунен, бояд шумо бетараф набошен, барое ки Раҳмонов дар 32 сол, бигем, шуморо ҳеҷ чӣ надод. Як барномае, як одаме мебурояд, ки як барномаи нав дора, мехоҳад, ки як кор барои давлат бикунад, як кор барои ҳамин миллат бикунад. Танҳош нагзоре. Ман ҳамиқа гуфтанем. Ман иншаалло танҳо намемонам, барое ки барнома барномаи ҷадидай. Иншаалло, ки дар ҳамин бозор агар аҳамият додагӣ бошен, як дунё магазинай, не? Мардум мегарданд, мегарданд, як ҷо мераванд, харид мекунанд. Ба ҳамин хотир мардумам тоб мехӯранд, тамошо мекунанд, мебинанд барномаҳоро, пас меоянд, дига обуна мешаванд, меоянд, намедонам, ҳамун лайкошона мегузоранд, намедонам, меоянд, як коре мекунанд, ки дастгиримон мекунанд. Ба ҳамин хотир бародаро, ҳамҷа шумо пурсида, ки модератор бимон. Ҳамиҷа ман модератор мондам ду нафара, ду нафара ҳамҷа модератор мондам. Ду нафар ҳамҷа ман модератор мондагиам. Ба фикрам, ки инҳо модератор шумо мондем, бирмадан рафтанд. Чие, худои мане! Як кас ки алмаста ғармӣ. Ман ғармӣ нестам, ман қабодиёниам. Ишқилиб, ки бача, ман ози ҳамиҷа ду нафара модератор мондам. Бародар, салом, шумо модератор несте? Ҳамин ман ози гирифтам, модератор мондам. Фрейм лайф, фрей лайф, инаи бародар бояд дига Абумусо буд, унам модератор буд. Ина, бародари азиз, ҳамин модератор ина ку биё, ӯ ҳамин модераторӣ бихоҳӣ, на, марҳамат. Чӯ модерат намонем мегӯй? Модер намонем мегӯй? Бародарони азиз, ссылка гузоштагӣ ай дар таи сообщение, ҳамин ҳамин ҷадам, ҳам дар ҳамон ҷое ки барномаи 500 плюс нависагия, шумо метавонед ки ба студия ворид ше, саволу ҷавоби худтона бигиред ё ки ягон пешниҳод дошта бошед, намедонам. Марҳамат, биёед. Худои мане, ташаккур, ташаккур. Инҷа салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Сози, хуби, Алмаз? Ташаккур. Аз саломатию ҳама тараф тенҷай? Алҳамдулиллоҳ. Машаалло, беҳтарин. Чӣ навгария, чӣ тараққиёт, пешрафт эстай? Чи, инамҷа шитем, мегем ку тарафдорои Раҳмонов ягон чаба қапем ку, бигем ки чӣ кор кунем? Хай, намедонам, ака, чӣ кор мекунен, аки вобаста, ака, и ҷаноби олиам хуб пешниҳоди пешози ганда гизала зур рафтесай ку. Ҳо, ман дар ҳамин чиз ҳайрон мешавам, ки барои кадом кораш иқа пешвоз ина мегиранд. Ин просто ку майдона бешер бигем дидагиеда. Ин руба дар Олмон омад, чӣ хелеш кардем мо, раҳи ба худо барои пушт гирех бирафт. Баъд ав Тоҷикистон намедонам, мардума гил задагӣ ай. Оз мега каҷ бишид, сухана рост бугӯ, мо ҳам тарафдори Раҳмоновем, рости гап, не ки айдастон биёе, майли, мо ҳеҷ як против нестем, ака. Агар ози ҳей ҳуй мега мегира, мон как дина гап забдум ку, ака, худат медонӣ, дина занг за видеовызов хати ку, дар ҳамин ҷаем. Хай, оли иншолло во чӣ кунем, номротам баъд гап мезанем ягон чӣ хати. Я бародари дига, Раҳмон Аюбов, бародари азиз, чизета иҷоза додагӣ нестӣ, ман шуморо наметавонам қабул карда. Ман 3 рӯз задам, дуромада натонистам. Ам бачара бигӯ, мезанем, мезанем, фақат баъзе 3 рӯз пас дуромадам. Разрешение мекунам, болора меҷиқи, прямой медурой баъд. Бародари азиз, амо ваётона туғурӣ куне ки мисол омаде, фикр накуне ки ман қабултон намекунам. Ба ҷону дил, ман любой каса чанд минуте мехоҳе гап зане, ягон мушкилӣ нест, танҳо танҳо туғурӣ бикунӣ. Оҳ, ина бародари азиз, ваиш ина туғурӣ шид, ин зад туғуриш кард. Барори кош тумода, ака Алмаз. Хуб, акаҷон, умрта дароз кана, хай, дард сара набинӣ, хуб. Ташаккури зиёд, бародар. Хуб. Ки биё ку, бародар. Салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ман як савол доштем, ки ҳамин инсон чӣ ҳаракате мекунад дар ҳаёт, бояд як ҳадаф дошта бошад, туғрие? Бале. Баъд ин корое ки шумо мекунед, ҳадаф надорад, худат медонӣ прекрасно. Кадом кор ҳадаф надорад? Ин ҳамин мухолифо барнома ташкил кардагиянд, зидди ҳукумат мезананд. Бародари азиз, ман ҳами ман роҳбари ҳаракати сиёсии 500 плюс, ман гуфтаастам, ки мардум, агар шумо да ман овоз битие, ман пага омадам сари қудрат, ман шуморо метавонам ки 500 сомонӣ то синни 18 соларо битиям. Чӣ хел барнома нест, э бача? Раҳмонов ҳами хеле барнома надорад, бо чӣ хеле барнома дар кора? Бародар, маълум мешавад, ки Худат математикаро хуб намедонам, хуб намедонӣ, маълум мешавад. Ини зери 18 дар Тоҷикистон ту бо ҳисоб ки чанд одам ай. Билфарзе ки ҳами туда овоз додану президент шидӣ. 2 миллион, 2 миллион ай, ба ҳисоби ман 2 миллион, 2 миллион то синни 18 сола. 60% зери 18. Э, бародари азиз, 60 дарсадаш то 18-ра барои овоздиҳӣ нестанд, не? Ҳақ надорад то 18 овоз бития, ҳамин хелай? О, ҳақ надорад. 3 миллиони дигаш муҳоҷир бошад. Раҳмонов 97, 98% якҷо овоз мегирам. Ҳамин ката рӯшанӣ дост, дар чор панҷ ҳизби дигай, значит, тақаллуба ҳамин коро, ҳамин коро, значит, тақаллубанд. Ин овоздиҳандора зери 18-ра ҳисоб намекунанд. 98%, яъне касоне ки ай 18 болоанд, қобилияти овоздиҳӣ доранд. Бародари азиз, ҳамонро 2 миллионаш, гӯш кар, 2 миллионаш агар то синни 18-ра бошад, 3 миллионаш муҳоҷир бошад, ки қувваи корӣ мо одамо ҳаққи овоздиҳӣ доранд, 3 миллионаш дар ғайр аз ҷумҳурӣ бошанд, дар муҳоҷират, иқаш пенсионеро мемонанд, ҳамон кампиро чанд қа овоз гирифт? Ҳамин овоздиҳандаҳо ҳастанд, ки ҳамин Раҳмонов 92% ё ки 98% овоз мегирад. Ман ҳамин чиза намефаҳмам. Кӯя рӯшанӣ будост, тарафдори пешвои миллат. Бародар, хеле тасаввур кун, ки ҳамон рақибои президент кӣ буд? Ҳамоно мардум ба овоз метиҳанд? Конечно, не. Яташ омада мега, ки ман бисёзания иҷозат метиҳам, яташ мега, ман метро, шумо метро рост накунед, мардуми тоҷико, Тоҷикистон, ҳамн депутато, ман хоҳиш мекунам, ки шумо метро соз накунед, шумо трамвай соз кунед, басай. Дар берун шумо як раҳи асфалта дар рӯи зимин рост карда наметонед. Мо дар давлатҳои Аврупо дар болои як мост чор мости дигар рост кардагиян, ранги тортана горе рахта гум мекунӣ. Шумо дар раҳи рост раҳ рост карда наметонед, мега, ман замина меканам, метро рост менам. Э, шумо ба кадом ақл туи гапа меге? Ман ҳайрон мешавам, ки 10 сол, 20 сол шид раиси ҳизбан, як пешниҳодое мекунанд, ки дилат мешӯрад. Э, бача, я барнома бисозе, бугӯ, ки ман миём, намедонам, ГАИ айбайн мебарам, фасод айбайн мебарам, ман миём, ойлика баланд мекунам, сатҳи зиндагии мардума хуб мекунам, света метиҳам, намедонам, ҳазор мушкили дигар. Наход ту биё бугӯ, ки ман чорзанагия иҷозат метиҳам. Э, бача, ман метавонам панҷта зан мегирам, вақте битунам. Давлат ба дин ягон робита надорад. Агар ман шароит дошта бошам, панҷта, чорта, панҷта зан мегирам, ягон ҷоиш нест. Не ки ман чорзанагия иҷозат метиҳам. Гап дар сари ин буд, ки дар баробари ҳамин хел рақибо 97% овоз гирифтан мантиқӣ нест, мантиқия? Э, бародари азиз, ман ин ҳаминҷа мегӯм, инҷа қариб 1000 одам тамошо дора. Ман мегӯм, валлоҳи қасамай, валлоҳ, ҳамин Раҳмонов қатиш калуша бумон, калуш ай Раҳмонов бисёр овоз мегирад. Э, бародари азиз, ту мана бугӯ, ки ҳамин Раҳмонов, тарафдори Раҳмонофӣ? Бародар, ту ай воқеият, яъне ту дар асоси Майли, ту мана бугӯ, ки ҳамин Раҳмонов чӣ кори хуб кардагиай барои ҳамин миллати тоҷик? Биё. Ия, зангаш задан чи? Кори хуб карда. Биё, корҳои хуби Раҳмонов бугӯ. Корҳои хуб бисёре, акора хеле якта якта гуфтам. Корҳои хуб ҳамин ки сатҳи зиндагии мардум боло рафтагиай. Э, бародари азиз, сатҳи зиндагии мардум гиҷо боло рафтагиай, ки биё ҳамин дар бораи болоравии сатҳи зиндагӣ бугӯ, ки мардум раҳ надора, мардум мактаб надора, мардум свет надора, гиҷо даст? Э, бача, 32 сол шида суда, 32. Сад Тоҷикистон худаш як давлати аз ҷиҳати дороиҳои канданиҳои фоиданок камбағала, ҳичи надорад, нефт надорад давлат. Э, бародари азиз, ана раҳмат ба падарат. Вақте мо ҳичи надошта бошем, не, чӣ ба раис ҷумҳури мо дар 92 миллион доллар меравад, самолёт мехарад? Бародар. Ин савола аппарати президент. Вот здесь? Обналичка вот так закрываете. Ин савола мегӯм, аяму аппарати президент, дастгоҳи президент мепурсӣ, амно ҷавобша мегам. Ман наметавонам ҷавоб гуфтам. Не, охи, ту мегӯ, ки мисол мо мардими қашоқем, мардими шароитмон систай, чӣ ба раис ҷумҳури мо Wi-Fi сделать? Қашоқ нагуфтум ман. Ман гуфтам, ки давлат давлат Не, гуфтӣ, ки камбағал, ҳамун камбағала қашоқ акавдодара. Вақте ки мо надошта бошем, чӣ хел раис ҷумҳури мо мерава, ҳамин самолёт мехара? Ман чиз намефаҳмам. Очрат ба ин. Камбағал, қашоқ баробар нест. Ман камбағалам нагуфтам, гуфтам, ки давлати мо давлати бой нест. Яъне байни қашоқу байни бой, мобайни ин ду чиз бо як чиз дига ҳаста, миёна. Ака, ҳоҷи, гуфтӣ, ки охир ҳамин давлати мо надора ҳичи. Э бача, мо 27-та кони тилло расмӣ дорем, ки мекананд рӯзона, медонӣ? 27-та кони тилло, чандта кони кимир дорем, намак. Э бача, мо об дорем, свет дорем, чӣ ба зиндагӣ мо хуб нашида суда? Ина дар баробари ҳамин доштагиёмон, ба ҳамон андозаи доштагӣ сатҳи зиндагии мардум боло рафтеса, яъне ба ҳамон андозае ки ҳаст. Э бародари азиз, ҳамин ту мана метавонӣ бигӯӣ, ки 1 кило ҳамин ангишт, 1 кило ин ҳамин кимир чанд сумай? Ман, рости гап, ягон бор ангишт аловам накардам, нахаридам, намедонам чанд сумай. Барое ки ту намедонӣ, мо одамои деҳотем, мо медонем, ки чанд сумай, фаҳмидӣ? Барое ки чӣ ба ҳамин чиз дар худ муассама як кӯҳай, як трактор меравам, меканаша, меорам, мефурӯшаш. Инами беҳичи, инами меравам, мекана, меорам, мефурӯшаш. Барои чӣ қимат бояд барои шаҳрвандош хатия дар як сол, намедонам, барои як хоҷагӣ як 500 кило ай, намедонам, 1 тонн ай бояд ҳукумат пешниҳод бикунад бепул. Биё бигӣ. Бародар, ки мо ангиш дорем, баъд ангиш арзон мешавад. Ин ҳамин давлатҳои африкоӣ кофе доранд, правильно? Кофе, ну, кофе дар давлатҳо дар худшон чанд баробар қиматтарай. И дар худат ягон чи боша, маънои вая надорад, ки баъд капек бирорам, бепулат битиянд. Ӯ коргарда. Чиз айтай, инам чиз айтай, айты инами худованд барои ту додаеш, инам ай замин бе ҳичи ай, ҳамун чиза пул мегири ай мардум. Ман намедонам. Не, ман бидонам, ки Раҳмонов ҷои кор таҳсис додагие, ки мисолан ба мисли давлатҳои аврупоӣ, ки агар кор бикуниву баъд бихарӣ, ман ягон чӣ намегӯм. Ин на ҷои кор таҳсис додагие, на ягон чи. Дар Тоҷикистон ҳама шаҳрвандои Тоҷикистон, агар ман ҳамин гапа дурӯғ бигӯм, ё ки дар комментария бинависе, ё ки бидурӯе, рӯпарӯ суҳбат бикунем. Ин ҳамин шаҳрвандои Тоҷикистон ҳамаш квартирантанд. Дар Тоҷикистон ҳамаш квартирантанд. Алмазҷон, бахшиш, ман як сухан кунам ҳамин бачада. Ай ҳама президенти бойтарин баъди Путин Эмомалӣ Раҳмонов, ай ҳама президенти бойтарин. То набероша, то абероша ку миллионер шудагиянд, фаҳмидӣ? Гуфтӣ, ки математика нағз намедонӣ. Камбағал нестай, ҳамаи президентҳо боянд дар дунё. Кадом президент камбағал? Не, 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 президенти Ӯзбекистон бой нестай, Қирғизистон бой нестай, Қазоқистонам намедонам, дурӯғ намегӯм, ни ки на самом деле баъди Путин. Ту қатъи зиндагӣ кардагӣ, ай куҷо медонӣ, яъне? Гӯш ку, ҷони апа, ман вес дунёро гаштагиён, ман политика интересовать мекунам. Ту мумкин ҳамин барномаҳои мухолифоро пас, яъне дурӯи тамошо кунӣ. Ман ҳама новостиёро нигаҳ мекунам. На самом деле баъди Путин Эмомалӣ Раҳмонов ай ҳама президенти бо я умею виду буд ами наи СССР гуфтеста, фаҳмидим? Ёне наи Ӯзбекистону Қазоқистону Афғонистону, ну майли, Афғонистон нами ҳамсояи хумон. Ай ҳама президенти бойтарин баъди Путин Эмомалӣ Раҳмонов, инаи Азарбайҷану Армияну ва ёра гуфтестам. Эмомалӣ Раҳмонов ягон ки ҳамин самолёти шахсӣ надора. Путина ку намедонам, рости гап, не ки ҳамин Эмомалии мо дора. Баъд Гуфтеси, ки кӯдако математика намедонӣ, медонӣ, и чанд қа пул мешавад. Барои чӣ дигар давлатҳо кӯдакода, сағирода, инвалидода, касе бепадарай, инвалидода, кӯдакои то 18 солада пул метиҳанд? Нафаҳмидам. Мегум, эҳсосотӣ гап мезанӣ, гапҳои бардурӯғ мегӯӣ да, муфт гап мезанӣ, яъне беасос, бедалел. Ман муфт гап намезанам, ман муфт гап намезанам. Ту намедонӣ, ки авлод чанд қа даромад дора. Ай кумур, ай тилло 70%-ша Хитой гирифтеса, 30% авлод гирифтеса. Ай свет ту медонӣ, як солда чанд қа пули свет мешавад? Только ай Афғонистон бо плюсии и авлод ҳамаш бепул, унаву фабрикаву унаву корхонаҳошону ширкатошон бепул истифода мебаранд света. Инами 2 дақиқа мада вақт. Гап зан, гап зан. Ина ҳами Тоҷикистон бо гуфтесам, ки давлати бой нестай, иқа коргар дар ӯ давлат ҳастай, ҳамоно да олик баъд давлат бития, яъне олик ва ё ай ҳисоби ҳами. Оли гӯш ки гап мара набир. Ҳами гарда, ҳамиқа коргарда ягон ҷо баъд олик бити, правильно? Инами свет, чизе экспорт мекунем, ангишт, ина ҳамила дар буҷаи давлат мерава, олики ҳами мардума метиҳанд. Бародари азиз, баъд налоги замино гиҷо мешава? Намедонам, налоги свет гиҷо мешава? Налоги свет, налоги ҳамаи чиз да военный расход мешава, да дигар коргаро расход мешава, бо дар тавлиди дигар чиз расход мешава. Бародари азиз, ино доранд имрӯз дуздӣ мекунанд ай буҷа, фаҳмиди? Ино меоянд, дуздӣ мекунанд. Бояд ино дуздӣ накунанд, мефаҳми? Агар ҳамин мардуми ҳамин ҳукумати Тоҷикистон ба ҳамин буҷаи имрӯзаш агар дуздӣ накунад, ҳамин Тоҷикистон ранги Дубай шиданаш мумкин аст. Ман шуморо гарантӣ метиҳам ҳамин чиза. Фақат дамо як сардори одил дар коре, ки биёя. Гӯш, бародар, дар Қирғизистон панҷ бор президент алӣ шид, ҳолат амо ҳолат гуфтанд, ки уш коррупсионер. Бародари азиз, биё, мо ҳами як бор ҳами Раҳмонов. Овози ман духтари қирғиза инамиҷара метемша гап зана. Агар ту мара бовар накунӣ, Қирғизистонда ҳар як завода, ки ба номи Худо, ай 300, 400 одам кор мекунад, ду смена. Ман худам заводеда кор кардам, 10 000 одам кор мекунад. Путат мекунӣ, сарта вайрон мекунӣ, ҳар як чӯ мебурорам. Ба номи Худо, ойлики нағзай. Ман лично бисёр барои Қирғизистон мегӯм, барои чи ман 3 сол дар уҷа зиндагӣ кардага, мебинам. Як чизи дигар, инами худат мегӣ, ки ана пул надорад Тоҷикистони мо, пул надорад. Нигаҳ ка, ҳама корхонаҳо, ширкатҳо, ҳамин ҷойда як бизнеса аи авлода, и авлод налог намесупорад, фаҳмидӣ? Даже ҳамон Хитое, ки налог месупорад, рост ҳами буҷа, ҳама шоти ҳами авлодда доля мегиранд. Чӣ мегиранд? Унамо Нуриддин дин дину унамо сари қавру бало охир бо мегум, ҳами баландгӯӣ накунам, ҳами дар кисаи ҳамо мерад, ям кашлоки ҳамо. Агар и буҷаи давлата ҷамъ шавад, ба номи Худо, пенсаи модари там 120 сум нестай, ойлики маълимам 1200 сум, я вақтҳои 700 сум буд, боҳози ҳазору болош кардиян, и хана мешава. Ҳар як сағирадам хатаби ҳамо сағирода 100 сумӣ, панҷта сағирада 500 сум хатаби ҳами каки ҳами шумо, ҳами шумо дар ҳами Тоҷикистон ҳастай, ҳами сағирода ёрдам мекунед, хатаби ҳамира ҳамо по меша, ки ай ҳамо Хитою, ай Фитою, ай дигар, даже ҳамо пул дар ҳами кисаи анами кашлоки нами авлод мерад. Даже ҳамо кони тилло, унамо Амридину Памридину, унамо ҳамаш миллионеру миллиардер шудагиан. Агар ҳаваё дузӣ накунанд, ҳами буҷаи давлат дарава ку, мо оста оста баланд мешавем. Ҳеч ка против ҳамо президент гап намезанад, не ки авлод ҳамин ақлшон фақат дуздида мерасад. Инами шумо правильно фаҳмед. Мо намегем, ки ман намедонам чӣ хел шуморо фаҳмонанд, ки агар ҳамин инсон дуздӣ накунад, ҳеҷ вақт ҳеҷ ка против ӯ набуроя, гап намебуроя, гап намезанад. Ту медонӣ, ӯ самолёти ӯ чанд қаразход дорад, праздникҳои ӯ чанд қаразход дорад. Ман қати шумо дар як сатҳ гап зада наметавонам. Яъне шумо гапҳои ҳавоӣ мезанед, шумо гапҳои нереальный мезанед. Майли, шумо гап задед, ман эҳтироми шумо, шуморо гӯш кардам. Бо мумкин ман ҳамин бародар қати гап задам. Дар ин масъало ку як моҳ гап занем, якдигарфаҳмӣ намекунем. Як моҳ, чунки назари ман дигаре, назари шумо дигаре. Инами як моҳи дуроз агар гап занем, мо якдигарро намефаҳмем. Назари худат, чтобы буҷаи давлати мо дар сатҳи пасти пастай, барои чи ки мо корхона надорем, Тоҷикистон бой нестай, барои ҳам ойликҳои мо камай, мо кӯдакҳои ятимпулиё да онамон ай то 18 солая хатаби як копек дода наметонем, барои чи ки буҷаи давлат намерасад. Назари ту ихелая? Ман ҳозир ман зид нестем, ки ҳамин Тоҷикистон пешрафт кунад, коррупсия ай байн бирава, фасод ай байн бирава. Назари ман. Бародари азиз, барои ҳамин фасод ай байн рафтан метавонӣ бигӯӣ, ки Раҳмонов ҳамин коррупсияро барои чӣ ташкил кардае дар Тоҷикистон? Значит, коррупсия ҳастае, ки ҳамин группаи кория овардай. Ҳамин коррупсия худаш пул мегирад, шумо ҳам чиза медонед. Худат мантиқ намефаҳмӣ. Коррупсия мекунад. Дар ҳамаи рӯи дунё агар ки ҷиноят набошад, коррупсия набошад, ҳамин прокуратура, қатъи агентии коррупсия, қатъи ҳамин чизо, ҳамин хадамотҳо дар кор нестанд, агар набошад. Дар ҳамаи рӯи дунё. Хадамоти коррупсия, бародари азиз, ҳамин хадамоти коррупсия ку дар ҳамин Тоҷикистон не за что пул получать карда шуда, ойлик не за что гирифта шудиян. Ту ҳамира кардан, исбот кардан наметавонӣ, бародар. Инаме исбот. Бародари азиз, ман медонам одамера, ки омадан, сумша гирифт, ҳамун коррупсия ай кор бодаш истариш накард. Ин ҳамин коррупсия. Ки як одам, ту медонӣ, ки дар як агентӣ садҳо ҳазор коргар дорад, як одам ҳамин корро кард ва чи агентӣ? Ан ҳамун одам ай кор бигирам, ан ҳамун одаме, ки омад, даст ба қонуншиканӣ зад, ҳамун одам ай вазифа вообще бирава, дар ягон ҷо қаровулш дига нагирам. Мефаҳмӣ, бародари азиз? Ман ана ин чиза талаб дорам. Вақте ки ҳукумат наметона, ман метонам истеъфо бутия, ман биём, ҳамун одамое, ки як кас як сомон мегирад, дар сари як сомониш як сол зиндона. Ин ки қонун мебурорам, ки ку одам, ку як одам, як одам як сомон мегирад. Они мне говорят, ты умрешь. Я буду здесь. Ҳамон микрофонтонро бизанед, ки мора натиҷа. Як бародари дига омадак, дига бародар Субҳуддин, бифармо. Салому алайкум, Алмазҷон. Ва алайкум ассалом. Бисёр барномаҳои беҳтарин, зиндаву саломат бошед. Салом ба ҳамаи шунавандагон. Бародари азиз, амиҷа ягон мавзӯъ мегузоште, ки дар ҳамун сари мавзӯъ каме мисол суҳбат мешуд. Баъд и бародаре, ки суҳбат кардеста, иам қадр мекунем. Воқеан, о апа бисёр гапҳои хуб гап мезанад, барои чӣ ки нигаҳ кунем, ки Тоҷикистони мо да ҳадди ақал ҳамун кумуре, ки баҳс карде ҳозир, ҳадди ақал иҷозат наметиҳад, ки мардум бирава, худаш барои зимистон биёраву барои ҳамун свет мақсад ягон арзу шикоят накунад. Ҳамо ҳам дар ҳамин фондои ҳамин оилавӣ меравад. Света барои чӣ мекушад? Именно барои зимистон, барои он ки кумур бихарад. А кумура кӣ мефурӯшад? Кумура ҳамоҳо мефурӯшанд. Ё свет, ё кумур. Ҳадди ақал свет наметиҳад, кумура иҷозат тиҳад, ки мардум худаш бирава, биёра, хонашро истифода бубара. Света дар тобистон сармоя гармида барои чӣ метиҳад? Барои он ки мардум плита намемона, печка намемона, чизои гармидиҳанда намемона. Зимистонда фақат як баҳона дорад: ҳа, ина ограничение, ремонт. Дурӯғ мегӯянд, барои он ки ҳамин кумурам як кӯҳе, ки ба худо ба инаи дурбин бубин, охирша намебинӣ. Худо барои мо додай. Агар асосӣ бигирем, кумур барои оҳана об карданай, барои хона гармидиҳанда нест. Як шармандагие, ки мо дар ин асри 21, 2023 саргину кумуру ин ахлоти гов барои агаротай, кумур барои металла об карданай. Мо свет дорем, свет мона хай номардона наметиҳанд, хай кумура иҷозат тиҳанд, ки мо равем, ай ҳамун кӯҳҳо биёрем, бепул хона да истифода бубарем. Тем более ай кумур ҳар сол бубин, чанд қадар шаҳрвандои Тоҷикистон мемирад. Ба зами и давлат намега, ки мо света таъмин. накардем, кумура ай мо бо харидиву мақсад фарзандот мурдак, бо ягон кӯмакпулӣ наметия. Ина ҳамиқа гап гуфтаниам, ки и бародар чени як буда, ки ма савод надошта. Фақат ва фақат агар мо 50 соли дигар, агар ҳамин Рустамушу Исмоилуш иста, ё фақат як гап дорам: тоқат кине, шукрона кине, соз мешавад. Бифармоед, Алмазҷон. Ин бародарам, ба фикрам, ки бармад ҳамин ҷае. Ин ба фикрам, ки ха, аки тарафдорои Раҳмонов ҳамаш ҳамин хеланд, ягонташ иниш айвайш фарқ надорад, фақат пешвои миллат. Алмазҷон, мо пули света вақту соат кашки месупорем, пули света мо месупорем. Тамоми контролёрҳо ин ҳамин пулое, ки ҷамъ мекунанд, мебаранд, ӯ нисфи зиёдуш буҷета мерава. Ӯ муайянай дуздиҳои Имомалӣ Раҳмона мақсад мебинанд. Агар ауҷо будузда, вақти и дар Афғонистон, Қирғизистон, дигар давлатҳода ки мефурӯша, договори и фақат дар шотҳои обшорӣ худаш. Ҳамин Муҳиддин Кабирӣ устод бисёр гапҳои хуб гап мезанад. Набошам, қуввати мо да додан дора, ӯ дуздӣ карда наметавонад. Бале. Як як сухан бифармоед. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Алло. О, бале, бале, садотон ҳаст, бифармоед, бародар. Абдухалил, овози ман ҳаста? Бале, бале. Салому алайкум, бародар, хела пешравӣ шудайку. Иншолло, оли бо хубтар мешава. Мо оли пробнияй, иншалло, ки хуб мешава. Дуо мекунем, ки дар ҷои Раҳмонов худша. Шумо, бародари азиз, фақат танҳо як овоз битиед, тамом. Овоз да ман зарур аст, просто интихоб бикунед, тамом. Иншалло ки бародар. Ташаккури зиёд. Танҳо ба пеш. Ташаккур. Саломат бошед. Ман якду сухан мекунам, мебуром, мерам, вақти шумо намегирам. Марҳамат. Як ширкати Талко алюминзавод, ки ин тамоми ояндаи Тоҷикистон буд, худот медонӣ, бародари азиз, историяша. Ҳамира ина ҳами Ҳасан Асатуллозода қати Шералӣ, чи номуш ай хотир буромад, гирифтан 25 миллион сомон. Ай ҳамин Барқи Тоҷик қарздор буданд. Ба нав аки чанд миллионша ради интересный барои ахборот додиянд. Барои чӣ хонаи як кампир, хонаи як мусулмон 100 сомон қарздор мешава, светша мекушанд? 25 миллиона чанд миллион сомон ай Барқи Тоҷик қарз доранд, намеран, ҳамаро ягон расонавӣ намекунанд. Барои он ки чизи аён аст, ҳоҷат ба баёни айхисур бачашай. Бо мана қувваи чанд миллиони дигар ӯ лаънат кардаи дигаруш миллиард худаш дар расона баромад, гуфт 1 миллиард миллионе, 1 миллиард доллар норасидай дар қувваи барқ. Намедонам, қувваяшам хусурбачаш буд, просто суруш кардан, нагуфтам пула биёр. Ина ҳамихе дар ягон як сатҳи пасти пасти паст шуур надора, ақл надора, мусафед шида, мумкин памперс банда ҳама одама. Ҳамора бояд бигем, ки мисол бира гум шад, ура просто истифода бурдестанд. Ура ин ҳамин мақомдоро ба дузди ғаро фақат ранги як лухтак болои ина шифоньерда як чия мемонӣ, меистаку ҳамихе ҳай бале бале хурда кишта, любой кора мекунам, фақат айқафои ӯ памяти 71 сола худат ки Абдуҳалил, Абдухалилҷон, худат фикр кун, ки уже 60 70-а аллакай состояния нигаҳ кун. Баъзе чизо ай хотири одам мебуроя. 71 сола вай чӣ? Вай вай бояд давно бояд нест карда шавад. Ина биё, биё, номзад мон ба хотири и 500 плюс не, биё, як кадри ҷавон, як кадри басавод бошад. Дигар халқи тоҷик дигар хеле ҷанг панг намешава. Он вақто буд. Ҳозир ҳама як мусибат дорад. Ҳама як мусибат дорад, ки свет боша, зиндагӣ хуб боша, ҷои корӣ боша. Биё пешниҳод кун, ҳама овоз метиҳад. Абдухалил, овозут нест ба хиёлам. Бале, бале, иҷа камтарак вай дорам. Чӣ ном дора? Ҳами як бародар ҳамиҷа омада, ку чӣ мега? Ман дар бораи ҳами номзадӣ гуфтӣ, бародари азиз, фазоро Раҳмонов озод бимона ку, дар як ҳафта ҳами Раҳмонов худаш ба истеъфо меравад. Барое ки иқа ваъдаое кард, иқае ки ин ваъда кард, накард, мардум дар пучоқи қанд овоз метиҳанд, дар Раҳмонов не. Дар пучоқи холӣ. Беҳад дурӯғ. Одаме ки 30 сол шид, гуфт ки свет афсона мешавад, бас гӯшони малако қасам хӯрд, наметавонам, ба шири модараш қасам хӯрд. Имрӯз омад, свет нест то ҳозир, ки света мо худмон истеҳсол мекунем, ту мо дига давлат намеёрӣ. Намеёрем. Як шайтонай. Майли, Абдухалилҷон, Абдухалилҷон, туда барори кор. Бале, бале, ташаккур, хуш омадед. Бифармоед, бародар. И як бародар дига, Шаҳбозов. Бародари азиз, чи вайта туғурӣ кардагӣ нести, ман шуморо қабул карда наметавонам. Фоиз, бифармо, бародари азиз. Муборак шавад. Ташаккур. Ҷаноба, шиштани хестанаш дурӯғ аст, бо аз корҳош он тараф иста. Шиштану хестанаш дурӯғ. Ман дар чи ҳайрон мешавам, ки ин мардуми тоҷик имрӯз доранд Раҳмонова иқа пешвоз мегиранд дар вилояти Суғд. Инаш баромад. Мана бугӯ, ки бародар Шаҳбозов, худат иҷозат додагӣ нестӣ, ман худам наметавонам қабул карда, бародари азиз. Ҳамо вайтона хуб бикунӣ, ҳамата разрешить ки ба бародари азиз бидро, барое ки наметавонам ман қабул карда. Хош, биёй, бародарои азиз, имрӯз дар бораи ку чӣ ба ки тари нишон дод, ки ҳамтари бад. Хош, ман як чиза надида шудам, комментҳо. Охир ина бинда, мега ки аққората бин, бачаи модераторои ман дар гиҷои шумо. Ман дар як чи ҳайрон мешавам да, ама одамое ки мебурои аққорат мекунед. Ман агар шумо ягон даъво доред, намедонам, ба 24 ё ба Наҳзат ё ки ба ягон чи, илтимос, ман хоҳиш мекунам, дар ҳамун худошон бире. Агар мушкилӣ доре, бире ба ҳавои ҳал кунед. Ман ҳазор бор шид гуфта шудам, дар ҳамун каналҳои ҳавоиро мебурам. Э мардум, ман на наҳзатиям, на 24-ӣ, ман барномаи хидма дорам. Шумо агар даъво доред, ба ман биёед, кор бигиред. Меоед аҷа, ё ки Наҳзат ахорат мекунед, ё ки 24 меравед, охе чор нит мекунанд, мерай, тамом. Мардак шаве, ай худо битарсе, аққорат накунед. Ба худои мардуми мо дар тавои Раҳмонов овардагие, ки беғарзи дашному аққорат ягон чи дига нест. Бародарони азиз, 800 чанд нафар, о 800, 800, 900 нафар, бародарои азиз. О инҷа мана навистиян. О бовар. Бародари азиз, иҷозат надодай, бо наметавонам қабул карда. Чизета иҷозат додагӣ нестӣ, ҳама камера памера ҳама чиза иҷозат де ва биё бикшиш. Ман намегум ягон каса ба чеҳра ман даъват намекунам, бародарони азиз. Инамҷа қариб бигем 1000 нафар тамошо доред. Ягон инсона ман ба чеҳра даъват намекунам. Ба чеҳра наёед, чеҳраи шумо муҳим нест, бародарони азиз. Амали шумо муҳим аст. Бародарои азиз, ина ана иниш биё, бисмиллоҳ. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Усмон Хуҷа, бифармо. Алло. Бале, бале, бифармо. Бале, бале. Хулас, овози шумо дар ман нест, агар овози ман бошад. Робби шрах ли садри ва яссир ли амри. Бародарои азиз, агар ҳамин садои ман набошад, ҳамин коммент нависе, хоҳиш менам. Ассалому алайкум. Барое ки ака гуфтастаги садои шуморо намешунавам. Бародарони гиромӣ, бародар Абдухалил, хаста набошед дар ин рӯзҳои Ташаккур, бародар азиз. Хаста нестем, мо нав тоза нав сар кардем. Мо иншаалло ки вале хаста нашидем. Ҳоли хаста нашидем, нав тоза сар кардем. Хош, бародари азиз, садот нест. Бародари азиз, садот нест, садот нест, бифармо. Хай, инак мерем. Акаму садош нест. Хош, бародари азиз, бо даромадагии 2 нафар бо ҳамун хелае ки шумо натонисте худтона туғрӣ карда. Инҷа ман қабул карда наметавонам, шуморо қабултон карда наметавонам. Хош, чӣ гуфтанем? Мардуми шарифи Тоҷикистон, тай 800 нафар тамошо доред, бародарони азиз. Дар барномаҳои мо бетараф набошем, биёед. Алмазҷон, ҳамин ман гапа нагуфта мондом, мебахшем, бироварди ман. Аммо пешниҳоди ман ба ҳамин тапагулмо ҳамие ки ҳамо гулое ки дар пешаш, пуштуш, пешаш, ҳама ҷошта хеле гулкорӣ мекунанд, ку дар миёнаи гуло мешинонандша. Як дона гули ҳавай я 2 сол пеш буд, ба фикрам, или як сол пеш буд, $13 буд. Ози бо доллар қимат шудаги, ман намедонам, мумкин аст $35 шудаги боша, ана $30 шудаги боша, даже $25 боша, майли, як дона гул. Ҳамун хазайни ҳамун гулфурӯш ку, ай намедонам, ӯ гула ай кадом хориҷа мебиёранд, ӯ миллиардер шудаги ай. Только барои ҳамин гулхариҳои ҳамин Тоҷикистони мо. Ҳамин, апаҷон, пеши гапат, ҳамин гулое ки барои Тоҷикистон мебаранд, ай Голландия мебаранд. Дар бораи чиз ман маълумот дорам, ай Голландия фақат меоранд, ай Аврупо. Барои ҳамин Раҳмонова дар пешаш хушрӯ кардан ай Голландия меоранд. Ӯ гул бо ҳамин 4-5 рӯз пас пучала меша, мепартоянша. Ҳама як одам дар ҳамонҷо кор мекунад, мега ҷигарот месӯза, мега барои ҳамон гулое мебиёранд, мега ӯ пучала меша, мега мепартоянша, дига чӣ корш мекунад, иқа сохранить ш мекунанд 4-5 рӯз. Ӯ агар як моҳда як бор дар миёни гуло ӯро шинонанд, ӯ як моҳ ждать намекунанд ӯ гула. Ё ки ҳамон гулоро агар шумо ақл дошта бошед, шарт нест ай ҳамон дигар давлатҳо экранда бинанд, ҳавай живуя ё ки пластмассия гуфта, ну худ намекунанд ӯра через шиша. Ё ки ҳамонро пластмассӣ кунед, ҳамон постоянно майли дар ҳамон миёнаи гуло шина, я совет да, пластмассиш кунед, медонед чанд қа пул эконом меша? Ҳамон пуле ки дар ҳамон гулор сарф мекунӣ, ҳар як баромади ҳамин тапа гул монда. $35, $25 роз бо қимат шудагия мега. Ҳамун пула агар дар ҳар як сағира платить кунӣ ку, ҳеҷ ка против шумо гап намезана. Ба як гапи дига, ҳамун арақшам чӣ қадр қимата. Ҳамун ки одамо арақи простой менӯшанд, аку ман намефаҳмам, ӯ одами арақхӯр манҳо, ӯ қай майли, аку ӯ алкаш шудай, тақдири мо да ҳамихе будай. Падари чоплусо меган, агар падарат алкаш боша, хуб шуд, хуббониш кун. Ӯ падари чоплусо ҳами хуб шудай, хуббониш кунан. Охи ақаллан ҳамо арақа, ҳамо арақҳои арзон нӯша. Мегӯянд ки як арақаш 1500 доллара, арзони арзон. Агар ҳамин пулоро эконом куна ку, ба номи худо, пенсияҳои мардумам зиёд мешавад. Уф, я сағираам хата бесад мегира, я моҳда хурсанд меша. Ҳеҷ ка против ҳавай гап намезана. Ақлша кор фармона, ҳамо сагои гирди печаш ҳамура я камтар ега лицои мардума як бор тарафи мардум гарде, ҳамун гулора пластмассӣ куне, ӯ шарт нест ӯ живой боша. Аку хайр, фаҳмидем, ҳами гаршо ки тиллоишам мондагӣ боши ку, ҳамун диктатор диктатора ҳамун гулора пластмассӣ куне, ҳамун омад, ҳамун пластмассӣ гулора биёре. Пластмассӣ гулам хушрӯян. Ҳами квартираи мо ҳама ҷо пластмассӣ гулай мебинӣ, меги настоящая роза. На дига мехаре ай ӯ компания, на и қапалар аз худ мекунӣ. Дилтон намесӯза? Мардум қашоқ зиндагӣ мекунад, шумо як гула барои гирди печи ҳавай мондана иқа сум расход мекунед. Анами гапа гуфтани будам. Майли, дар паноҳи худо. Ташаккур. И барномаи ту назар ки вақт ҳастай, медрӯи ҳама гапта гап мезанӣ. Ман як гала гап доруму дига барномаҳо дар фурсат. Раҳмат. Майли, хуш омаде. И ки бародар, бифармо кун. Бародари азиз, бифармо. Садом ҳаста? Бале, бале. Хулоса, гапмона тамом накардем, ки худат душмани ё ки мухолифи? Нафаҳмидам. Мегӯм, ман гуфтем, ки ҳамин одам ягон ҳаракат мекунад барои ягон ҳадаф. Бале. Инами худат прекрасно дар дуруни дили худат медонӣ, дар майнаи сарат медонӣ, ки инами корои шумо ҳадаф нест, яъне оқибат надорад. Бародари азиз, э бародари азиз, чӣ хел ҳадаф нест? Ман инҷа бирмадам, ба чеҳраи ошкоро мардума гуфтаастам, ки мардуми шарифи Тоҷикистон, касоне ки мехоҳад зиндагии хуб, касоне ки мехоҳад, ки 500 сомонӣ барои кӯдакош бигиранд, касоне мехоҳад, ки 24 соат дар хонаш свет бошад, касоне ки мехоҳад, ки адолат бошад, касоне мехоҳад, ки дар Тоҷикистон фасод набошад, марҳамат, овоз битие. Ман ҳамин чизоро шуморо ваъда метиҳам, ки ман ба шуморо ҳамин чиза меёрам. Раҳмонов натонист дар 32 сол, мегӯм ку, як свети худоиҷунира бития мардума. Як донишгоҳ идора карда наметавонӣ, як донишгоҳа. Бародари азиз, ҳамин гапҳои ай гиҷо мегирӣ ҳамин чиза, ман намефаҳмам. Ман тура савол додам, ки худат як бор ҳисоб кун, ки чанд фоизи аҳолии Тоҷикистон зери 18 ҳай, та ҳамёра 500 сомонӣ. Бародари азиз, 2 миллион, 2 миллион, ҳами 2 миллион то ҳами таи ҳами 18 аста ё ки нест? 2 миллион нафар Тоҷикистон агар 10 миллион бошад, 2,5 миллионаш дар хориҷай бест, 2,5 миллион, 3 миллионаш. 2 миллиона ба 500 зарб зан, итогша чанд меша? 1 миллиард, правильно? 1 миллиард меша. Бародари азиз, ман наметавонам. Ту 1 миллиард сомониро ай кадом ҳисоб ту мегирӣ, тақсим мекунӣ, масалан? Яъне саволи оддӣ, оддитарин. 1 миллион сомонира? 1 миллиард мешавад. Ту агар 2 миллион 1 миллиард ё 1 миллиард сомонӣ, ана ки ҳамин самолёти Раҳмонова агар буфурӯшӣ, чанд қа мешавад? Бо плюс 12 миллиард, 12 миллиард доллари дигар Раҳмонов дар шотиш дорад. Ва то ҷои ман медонам, мисол, ман мехоҳам ки пулои дуздидагиша бигардонам, биёрам ба Тоҷикистона. Тоҷикистон ай Хитой қарз дора, ай чанд давлатое ки қарз дорем, қарзҳоа бигардонам, зиндагии мардума хуб кунам. Ҳамин барномаву ҳамин фикри ман хатое ба гуфти худат? Диди, бародар, сарсарӣ гуфтеси, ту ҷавоб дода натонисти, ки ҳамин 1 миллиард Бародар, қабул кун. Ҳисоб тақсим мекунӣ. Бародари азиз, охи ман қабул дорам, ту ба чеҳра ки ҷо бирмадӣ, камерата бикаш. Муҳим нестай, бародар, муҳим нестай. Салом алейкум, бародар Шаҳбоз. Алейкум салом. Овози мара рафтесай хуб? О, бале. Тарафдори Раҳмонови, бародар Шаҳбоз? Ман тарафдори ҳукумати, ман тарафдори Ана бес. Гӯш ку, хуб гӯш ку, бародар. Тарафдори ҳукумати ҳақ, а? Правильно? Ҳукумати қонунӣ, яъне дар Тоҷикистон ҳукумати қонунӣ кияй? Бес, бародар, тарафдори ҳукумати қонунӣ, бародар. Як чиза бин, Гӯш ку. Бародар, Исо- 15 дақиқа бес. Исоев, Ҳамин гуфт ки Вот чи? Тарафдори ҳақам гуфт, ҳамин Раҳмонов ҳатто ҳақ медонӣ? Исоев, восиев, восиев. Тарафдори ҳукумати қонунии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар раси Эмомалӣ Раҳмон президент. Бес. Майли, хоб, бародар, гӯш кун, ака. Восиев, илтимос, илтимос, мо гап занем. Нигоҳ кун, ту тарафдори ҳаққиам, бародар. Ҳукумати ҳаққи Раҳмонов. Правильно? Ту нафаҳмиди гапи мара. Ҳақ ай қонунӣ фарқ дорад, яъне ҳукумати қонуниро намедонӣ чи? Дар Тоҷикистон ҳукумати қонунӣ аст? Ҳа? Қонунӣ. Қонунӣ ай охир? Ҳукумати қонунӣ ай? Баъд? Баъд нигоҳ кун, бародар, ҳамин дар киҷо туғрӣ меяд, ки мо ҳам ҳаққи шаҳрвандӣ ҳамҷара дорем. Писарои Раҳмонов, набера, абераш мошинои ҷип хати мегардад, 2 миллион аҳолӣ дар иҷа барф тоза мекунад. Ҳа, ҳамин ҳукумати қонунӣ ай? Ҳамин бурда задан, задан занаки 92-солае, ки модаре, модар ба ӯ синни соли ӯра расидан коли хела хела кӯмак мезанем мо, баъд ба синни соли ӯра мерасем, бурда заданаш ҳамин ҳукумати қонунӣ ай? Бародар, инами ҳастай хадамоти муҳоҷират дар Тоҷикистон, ҳамуҷа муроҷиат кун. Ҳастай консулгарии Ҷумҳурии Тоҷикистон, уҷа муроҷиат кун. Мада о чизо, мада абсолютно о чизо дар кор нестай, бародар. Ҳамин ҳукумата, ин ҳамин модара бурдан задан, ҳамира ҷавоб бите. Пас чаро як пас чаро як ҳамун як ҳукумате, ки ҳамура зад, як инсон рафта зиндон нашид? Ито бурде навераю занаке зиндон кардед. Барои чӣ бурда зиндон карден? Ҳам занака заден, ҳам навераша бурден зиндон карден. Ҷавоб бите. Ая ман зиндон накардам, вая ҳамун участковый ай раиси шӯъбаи Какая разница, ки зиндон кадай? Дар ҳамун ҳукуматӣ доранд, ҳамун ҳукумата кор мекунанд. Пас чаро якташ зиндон насид? Пас чаро як фарзанди сарвазир, як фарзанди ҳамун вазире, як модари вазир барои чӣ ҳамхели хона дар зиндагӣ намекунад? Барои чӣ муҳоҷират намеояд? Як зани сарвазир, як духтари сарвазир чаро намеояд муҳоҷират? Духтари сарвазир зиндагиш тинҷ, маълумоти олӣ, ҷои кор. Айком, айком ҳисоб, айком ҳисоб. Биё, бародар, гӯш кун, бародар Шаҳбоз, гӯш кун. Оилӣ ки падарша ҳисоб мекунем, ку мераса ҳаму мераса, ҳаму чӣ хеле ки ҳамо зиндагӣ доранд, ҳисоб мекунем, ҳаму да мераса оиликаш. Фарз кардем, 5000 сомон мегира. Як сарвазир 5000 сомон мегира, правильно? Ҳисоб ку, ҳаму да мераса ба ҳаму чӣ хеле ки ҳозир зиндагӣ доранд? Намегирад. Намераса, правильно? Баъд намераса. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Гӯш кун, бародар, гӯш кун, хуб гӯш кун, бародар, нигоҳ кун. Панҷ, пускай 10 000 бигира, пускай 10 000 бигира моҳожда. Ҳозир ҳамун шароите, ки ҳамо зиндагӣ доранд, ҳамун ҳисоб китоб ки туғрӣ мегира ё намегира? Бародар Али, мумкин аст гап занем? Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Мумкин аст, бародар. И барнома барномаи ман нест, просто ман иҷозат гирифтам, ки ҳамин қати якду савол шудам, не ки ҷавоб наметам. Мумкин аст ман савол кунам? Ба ҳазур, бародар. Салому алейкум, соз ҳастӣ, бародаро, хуб ҳастед? Худоро шукр, бародар, алҳамдулилло, хубем. Гӯш кун, Шаҳбоз, сози бародар, хубе? Раҳмат, мешавад. Тарафдори режими Раҳмонов мебошӣ ё шудед, бародар? Ва режими Ҷумҳурии Тоҷикистон, режими Раҳмонов ай номи ҳама аҳолии Тоҷикистон гап наза, бародар. Ҳукумат куҷош қонуния, бародар? Вақте тоҷир сар мекунад тиҷората, гӯш ки, бародар, қиссаи туи апата накумада иҷада, гӯш ки гапа. Вақте чуба як тоҷир тиҷората сар мекунад, вақте қонуния мезананд, тиҷорати ӯ мардака ай дастш мегиранд, пули ӯ мардака ай дастш мезананд, мегиранд. Не, бародар, нигоҳ куда, бародар, я лаҳза, бародар. Хоб, бародар. Эмомалӣ, хеле саволои вазнин натем уда, Эмомалӣ бародар. Хеле мон ака, мон ӯ бародаре ки тиҷорат мекунад, ҳамун модара барои чӣ задан, ман нафаҳмидам. Бе, охи, и ҳатто ҳамин саволи оддия ҷавоб дода наметавонем. Айкҷон доранд ки модара дилшон месӯзад. И саволи ту додӣ, и савол вазнин аёда. И тиҷораткор, ҳамун тиҷораткор да намереб. Саволи вазмин. Хоб, бародар Али, як дақиқа. Чӣ савол буди, бародар? Кадом тоҷира бурда маҳкам кардан? Э, бародар, мара, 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 эй, мара. Ман хусусан аз шаҳри Ваҳдат ҳастум, медонӣ мара чӣ кор кардам? Ман маҷбур шудам. Манам яке аз тарафдорои ҳамун Раҳмонов будам. Режима дастгирӣ мекардам. Ҳамин бародарои мухолиф ҳама мара медонанд, ки ман бар зидди ҳамаш гап задагиам. Лекин вақте ки фаҳмидам, и режими Раҳмонов режиме нест, ки да ӯ аю тарафдорӣ кунӣ, вақте тиҷорати мара аз дастам гирифтанд, ман дигар натонистам. Вай, бля, ин муроҷиат мега, бародар, чиҷода муроҷиат куна? Бе, муроҷиат мега? О. Вақте, бародар, мара ай кормандои ҳифзи ҳуқуқ, ай милисахона меоянд, чизаи мара бор мекунанд, бори ман мефурӯхтагия бор мекунанд, мебаранд. Аде ман куҷо муроҷиат намоём? Худат бугӯ, бародар, ҷое биё, ки ман бирам муроҷиат кунам, бародар, ман бирам муроҷиат кунам. Бугӯ. Ту Умара намедонӣ, ки гӯш ку, бародар. Восиф, Восиф, бироруш, бародар, бародар, бироруш. И саволаро ҷавоб наметаҳӣ, бародар. Ман як саволи оддӣ додум, модара ки задан, модара задан, модара задан, ман саволо додесам, ҷавоб наметаҳ, бироруш. Хеле одама ғами модара нахӯра, бирор нахӯй, ки яйҷа. Бирори, туи апаша нахӯй, кайса бидурори. Тоҷике ки ғами модари тоҷике ки ғами модари тоҷика бихӯра ку, тари одама бирор айҷа. Уҷа ҷои иҷа нест, айҷа, иҷа ҷои хеле беномусо нест, ай, бародар, бироруш, Исоев. Восиф. Бародар Абдухалил, салому алайкум. Пас ҳама ҳамин ҳукуматиё ҳамин чизеро тамошо мекунанд. Восиф, звук киштагиа. Пас ҳамин ҳукуматиё ҳамин як кас ба телефон занг зад, бахшиши зиёд, як кас мана ба телефон занг зад. Илтимос, мора набурор, ки ала мо бисёр ай, Восиф, илтимос, бародар. Фақат бедашном, азиз, марҳамат, суҳбат. Не, майли, майли, дашном намекунем. Мара модарам гузашт, мара модарам гузаштагӣ ку, алан бисёр дорум, бародар. Ғами тоҷике ки ғами модара нахӯра ку, ягон барнома, ягон чиза надороя ягон тоҷик. Бародар Абдухалил, ман ҳамун барномасозе, ки Муҳаммад Иқбола гуфта будам, бародар, Муҳаммад Иқбола гуфта будам, он шахсияти ман. Иншаалло шинохтен. Салому алайкум. Ман иншаалло ҳама баромадҳои ҳамин мухолифода иншаалло медуроем, гап мезанем, пешрафт кардем, иншаалло. Хоб, боша, ягон чоплус, марҳамат, бифармоед. Ман ҳамин ба ҳукуматиҳо савол дорум, ки ҳамин чизеро тамошо мекунанд, худшон чӣ ба намебуранд ҳаминҷа гап зананд? Эй, бародар Али, ҳамқа гирдае надорам гап занам. Надоран, надоран, ба худо надоран, валлоҳи ки надоран огурдара. Биё, салому алайкум, бародар Фарҳод, бифармо. Ва алайкум ассалом. Ҳама каса? Алҳамдулиллаҳ, хуб. Нав дуромадам ҳамин барномара ростияк плюс. Бародар, савол: Раҳмонов хутик аст? Нафаҳмидам. Шумо тарафдори режими Раҳмонов мебошед? Э, худо паноҳ тияе. Ман Машааллоҳ, машааллоҳ. Ман ячи гуфтаниам, ҳами коригарои телестудияи Тоҷикистонда илтимос, сурати ҳамура кам бирорем. Духтарчаи ма дуюм телевизора шикаст, ай дастаи ҳами сурати ҳами Раҳмонова дидана. Майли, майли, бародар, сураташ, майли, бародар, сураташ. Ҳамун домлое ки амри маъруф мекунанд дар бораи суратгирию дар бораи занҳо, барои чӣ Раҳмонов да муроҷиат намекунанд, ки суратгирӣ гуноҳ? Дар ҳама ҷо мери, плакатҳо да задагиай, валлоҳи, дар ҳама ҷо мери. Ҳамин чизера чӣ ба муроҷиат намекунанд намуда? Хай, ӯ домлоҳои мо ҳамаш тоғутпарастанд. Бале, бале, бародар, бале. Бародар Ҷамшед, салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Ва алайкум салом, Ҷамшед. Ҷамшед, ман худам аз ҷои худтонум, бародар. Машаалло, тура мебинам, ба худо кунам, хеле хеле чӣ мегирам да. Зинда бошӣ, бародари азиз. Алмаз, ҳами стрима ку, бародари азиз, камкам вақте ки мардуми нав меояд, қабул намекунӣ, тоза кадам бигӣ, ки одамое ки нав меоянд, ҷошонро маҳкам мекунанд, дохил шуда наметавонанд. Як дуюм, бародарои азиз, гӯш кунем: вақте ки садотон мақсад шумид мекунад, гримид мекунад, кор даен, роҳ даен, хубуш надроен, имҷоз гап зесен и трахпрах кесен, дигарет мо чӣ кори кадесен? Ҳамин шумо да хубай ки як кас гап занад ё ки ман гап занам, шуморо чӣ кунем, халал бирасонам? Не, хуб нест ҳамин масъала, бародари азиз, контрол кунед, илтимос. Хоб, ман як 5 дақиқа дар бари бародар Алмаз мебошам, бародар якам дастгирӣ мекунам, таблиғоти канала мебарем, иншоалло баъдан хориҷ мешем. Мардуми шарифи Ҷумҳурии Тоҷикистон, умедворам, ки ҳар касе ки моро мебина, хуб ва саломат бошен. Алмаз, овози ман хубай? Бале, бародари азиз, овозит ранги булбулай, биё. Бародаро, микрофонотонро бизанед. Ҳами мардум бигӯем да, ҳами кадоми дар раҳе нӯз, ҳамиҷа коми дар сари корен боша, мушкилӣ нест, неке памехай, мефаҳмем памех чиай? Овози зиёдтӣ. Бародаро, шумо дар ин майдон омадагиен, ки ай сиёсат гап мезанед, бош, ҳамамон кор мекунем, пас зиндагӣ монем, не ки ҳамиҷа кадомет ки памех метен, чӣ мекунен? Як бор худтон хулоса бурорен, фикр кунен, ки хубуш як тараф бошен, гӯш кунен, бимонен, ки мардуме ки метавонанд тоза овозшонро ба мардуми дигар бирасонанд, ҳамун касо суҳбат кунанд. Ман ягон таи шуморо сир кардани ё ки суҳбат накунен гуфтани нестам. Вақтона бинен, ки ноз мара бинен, бародар азиз, метавонам берун бурам, трақ парақ мошин рафтеса, як кори дига, ҳамча гапза гапза ва вақт када бурам. Не, намешавад. Барои чи? Барое ки як аз як гӯш мекунам, ро ман дилхарош, гӯшхарошам. Хуб, бародари азиз, ташаккури зиёд, касе ки моро фаҳмидед. Хуб, салому алайкум, мардуми шарифи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар дохил ва дар хориҷ. Умедворам, ки ҳар касе моро мебинед, хуб ва саломат, сарбаланд бошед. Ташаккури зиёд, ки имрӯз дар бари бародар Алмаз қарор дорем ва и канале ки имрӯз бародар таблиғот мебарад аз иди қотил золими Эмомалӣ Раҳмонов, дар бараш ҳастем. Мардум, апо, хоҳарако, додарако, бародарако, бародаротонро напартоен. Инсон дар ҳолате ки дид, ки як инсон зиндагиш хуб шиду ҳолаташ беҳтар шид, баъдан ки меояд, дар бараш рост мешавад, ӯ русиёиай, ӯ як бадкориай. Ҳар ки ҷое ки дидем, ки як кори паста, як мушкилие, бояд ҳамон ҳолат бирем дар бари дӯсто, азизо, бародаро. Мо бояд чӣ кунем? Рост бошем. Мардум, ҳар ки ҷое ки мардуме, мо қатъи мардумем. Фарқ надорад, шумо дар Русияен, дар Қазоқистонен, Беларусен, Тоҷикистонен ё ки дар Аврупоен, дар Америкоен, дар Англия, фарқ надорад, мо мардумем. Ҳукумати имрӯзаи Раҳмонофи қотили золими парчугано, бибинед, ё мардумӣ нестанд. Мардуми шариф Ҷумҳури Тоҷикистон, агар ки ё мардумӣ бошанд, ай мардум ба ҷо намешаванд. Худо нағз медонед. Касе ки худша интихоб мекунад, муаррифӣ мекунад мардумӣ, бояд ай мардум нагреза. Вақте ки ман дар Русия зиндагӣ мекардам, зидди ҳамин қотили Раҳмонов ошкор, бародаро, гап мезадам. 4 сол ровна, бигем, ман зидди ҳамин қотил гап мезанам. Ма у кафе буд, пеш таксиё буд, бозор буд, ҳар ки ҷое ки буд, мерафтам, қатъи мардум суҳбат мекардам. Барои чӣ ман мардум бигрезам, ки дар ҳолате ки ман мардума таҷовуз накардам, дуздӣ накардам, ғорат накардам, қатл накардам, зиндон накардам, ҳаққи хоҳарша, модарша, фарзандша поймол накардам, таҷовуз бар, бигем, номуси як хоҳара, апа накардам, барои чӣ ман мардум ба ҷо мешавам? Имрӯза ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастури Раҳмонови қотили золим, ба ин зердастои номардаш, мардум ҳамат медонем, ки ҳазор ҳазор хоҳару апакҳои мову шуморо ё гирифтан, ҳаром карданд. Мефаҳмед шумо чӣ гуфтесам? Барои ҳамин имрӯз тарс дора. Бибинед, дар ҳамн дохили Тоҷикистон, вақте ки аяк, бигем, нем дур наме, ами Душанбе то Ваҳдата вақте ки мера, роҳ рамаро маҳкам мекуна, мардума янима мекуна. Раҳмонов ба ин қати мошин қад мера. Барои чӣ? Барое ки ин мардуми нест, ай мардумаш метарса. Таблиғоти мо ҳамаи мардум, ҳар ки ҷое ки бародар Муҳаммад Иқболай, бародар, медонам, Салмонай, Ҳусайн Ашурфай, бародар Алмазай, ҳар ки ҷое ки мухолифа аст, мардумиян, бояд мардум бием, ба ҳам як ҷоя шавем. Бибинен, бибинен шумо чира, вақте ки якдигаритон дуртон мекунад золим, ира мегӯянд ки раздели властвуй, тақсимшон куну баъдан роҳбаришон ку. Бибинем, бародари азиз, вақте ки ҳар як кадои мо меем, якҷоя мешавем, ин золим тарс дора ай мову шумо. Ҳол дар назартон метавад, ки Раҳмонов наметарса, Кумитаи амният, Вазорати корҳои дохила, ё ҳеҷ кас нестан, ранги ману шумо одаманд. Ё фақат ҷое ки яроқ, силоҳ истифода мекунанд, мардума метарсонанд, ё Тоҷикистондан. Дар дигар ҷо ё ба мисли як муш, мушбачае ки на ғайрат дора, на имон дора, ҳеҷ надора, тарсончакан. Ё ҳамин қазияе ки, бигем, якчанд муддат пеш дар ҳамин шаҳри ҳами Берлин, Германия дагзашт, ҳама диден. Ё як тарсончак мирған. Ё вақте ки рафтан, бародаро пайрочон кардан, ҷамъ шидан, ишиша мепартоям, мегреза мардум. Мефаҳмед, як нафараш, бигем, ронандаш буд, ӯ нафар як шата хӯрд. Ӯ нафаре ки ҷавобгари таъиноти ҳамун, бигем, бехатари Раҳмонов буд, ҳамун калагавс як шата хӯрд. Бибинед, як нафаре дигаш наворбардор, ҳамун суратгиракшон буд. Ҳамун ронандаш партов, гирехшон. Ронанда партов, аввалин касе ки партов, ҳами делегатсияра гирех, ин ронандаи ҳамун, бигем, ҷавобгари ҳамун амнияти Раҳмонова, роҳбараш буд. Ӯ партов, ира гирехт. Баъдан ҳамун касе ки ҷавобгари бехатари Раҳмонов буд, ӯ тоқамон. Суратгир ва наворбардораш чӣ гуфт? Гуфт ки ман намешносам ёра, ман коргари ҳами кафеям. Шумо бибинед, мардум, ки то гиҷора ин режим ай мову шумо, ай халқ тарс дора. Инчунин тарафдорош, чоплусо, дар гиҷое ки мебинед, як беном меброяд, номша чим чи мемонад ё дар Фейсбук, ӯ маъноеро надорад, ки ӯ навиставу худшо ошкор карда наметавонад. Ӯ маъноеро дорад, ки ё метарсанд. Мардум, ба ҳам биёен, ин золима сарнагун кунем, айбайн баремаш, бирем дар ватану дар назди миллату хеш табори хона як зиндагӣ хуб дошта бошем. Мефаҳмед шумо? Ҳамун қишлоқат ба деҳат, ба ноҳият, ба вилоятат бира, шаҳр бира, дар ҳамун ҷо роҳат зиндагӣ дошта бош, ки ту бидонӣ, ки дари хонаи тура кас тақтақ намекунад, дастҳои тура тон намегирад, бара шиканҷат намекунад. Ҳар касе ки дари хонаи ту меояд беасос, бедалел, чиликошо биза, бишка, намонаш ки бия дари хонаат бидурояд, намонаш ҳақ ва ҳуқуқта поймол кунад. Намехоҳӣ, намера фарзандакотон, намехоҳем, ки бираванд дар ватантон дини дунёра, дину дунёра биомӯзад, намехоҳем. То каям ки дарбадар, ғариб, муҳоҷир мегарден, гиря мекунед? То кая, то кая дар Русия, дар як кишваро барои як кори отделкай, барои як кори, намедонам, стройкай, барои як кори шаурмай, барои як кори пас шида, и тоҷик ба и тоҷик меям мезана, барои кор шида, иша шу мебина, подставить мекуна, барои ҳамин кор мерава, барои кор шида тоҷики хича дар пеш як уруси паданалати беимону беинсофи, фаҳмиди, ҳароми бугунӣ сиёҳ мекуна, барои корш ки хеш ма биёрам, додар ма биёрам, бародар ма биёрам. Э, медонед, ки шуморо то куҷо режим бурд, даюс беномустон кард. Даст бикашена ин корро. Даст бикашем, биё, бозҳам, бозҳам ба ҳам якдигар масал наздик шем, бирем дар ватан, дар хона дари хумо зиндагӣ кунем. Ба Худо қасамай, дар Русия зиндагӣ кардам, беҳтарин шароита доштум, мардум, беҳтарин шароита доштум: хонаву дар, мошин, зану фарзанд, ҳама чиро доштум. Метонистам, ки вообще мубориза набарам, ақафои зиндагии худам шам, барое ки медонам, ки чӣ хел рай зиндагӣ ма биём, чӣ хел муомила кунам, гиҷо бирам, чӣ кунам, биём, бихӯрам, айқафои кору бори зиндагӣ бошам. Охи, барои чи я бародари ман имрӯз зиндагиш мушкиле надора, хӯрданӣ дар азобай, дар ғафлатай? Раҳмонов баръакс, бо болои сӯхтану маком ҳамуро бурдай, дар чиқилӣ телаш кадай. Бубинед, шумо тарафдори режима гап задана намедонанд, чӣ гуфтесанд. Вақте ки Раҳмонов дифоъ мекунад, не ки барои пагаша нони хӯрдан надорад, на медона, раҳгум загиай. Не ки ҳамон бародару додаракои мо шумо, ки имрӯз фребшон кардан, система ҳами хеле омад, ҳами хеле ғуломшон кард. Бихезен, мардум, бедор шавед. Дар канали бародар Алмаз, илтимос, хоҳиш мекунам, бародара, лайк монем. Бародари азиз, дар аввал динам гуфта будам, ҳар вақте ки Алмаз медонад, ки ман вақт дошта бошам, ҳатман медонам, дар бари бародар Алмаз рост местам. Ҳамун лайктон як бор биҷиқем, бародаро, барои тарстон. Бо як бор дига биҷиқш, ҳамунро мегирӣ, ҳамун ҳозираша биҷиқ, ки ҳамун лайк зиёд шава, мардум ҳамҷара зиёд бибина. Дар охир ки бародар Алмаз хайрихиш кард, ки рафт, биҷиқ ҳамун лайкта, обратно мегириша. Комментария бинависен: «Қотил, золим Раҳмонов сарнагунид, наздика истеъфо». Мефаҳмем, бародар? Поделиться кунем ба бародар, дӯстотон, ки иҷабдура мардума тамошо кунад. Бародари азиз, подписаться кунед дар канали бародар Алмаз. Ҳами бародар биромадай барои дарди дили мову шумо, инчунин барои дарди дили ман, барои дарди дили аҳли байти ман, як хеш табори ман, як наздик, як дӯсти ман, як азизи ман, инчунин барои дарди дили шумо, касое ки шумо имрӯз мазлум шиден. Мефаҳмед, мазлум мешиден, мазлум, бесоҳиб, дарбадар, қашоқ шиден, тарсончак шиден, мефаҳмем, беватан шиден, бехонаву бедар шиден. Шумо мехоҳем ба мисли курдо, ба мисли сигано беном, бенишон шен? Ҳамин мардуми курд имрӯз фақат чӣ дора? Як байрақ дорад, дигар замин, ватанаш номаълум. Чӣ гапай? Шумо ҳамина мехоҳед? Тоҷикое ки ба номус мегирифтен, хитона тоҷик мегирифтен, дар гиҷои шумо я авлод омада имрӯз 31 сола болои мода чикор кардесай? Чикор кардесай? Ҳамин хел рафтан мегирен, кадом рӯзе дар номуси мардод мерасанд? Ё майли, зан талака фарсуда кард, фасод кард, таҷовуз кард, фоҳиша тутоқ, беномус кард, дарбадар кард. Киҷора нигоҳ мекунед шумо? Инам додаракатон, акотон як кор кеса дар дохили шеъротон бигиред, балош кунед, ки мо ҳам бирем дар бари шумо баланд зиндагӣ кунем. Ин чӣ гапай худ, чӣ фасоде дар ватани ман, дар кишвари ман? Сара дар гиҷо бизанем, дода, ба кӣ бигем? Дар гиҷои шумои тоҷико, э касое ки номус мегуфтен, ҳаё, қудрат, намедонам, варзиш мегуфтен, киҷо даен шумо? Киҷо даен? Бародаракотон, дӯстотона бурдан, зиндон кардан, куштан, дар ватантон хун рехтеса. Мефаҳмен шумо? То кая шумо хе беномусӣ, даюсӣ, сархамира интихоб мекунед, зиндагӣ мекунед? То кая? И чӣ зиндагӣ, чӣ рӯзи пасту сияҳи миллатай? Майли, имрӯз дар пеши миллат ҷавоб надоден, пеши Худо меред, чӣ мегӯй? Чӣ мегӯй? Зиндагии мардума бибин, ба киҷо бури золим расон. Қашоқ кард, қашоқ кард миллата, гирифт, қашоқ кард, бесавод кард. Мефаҳмед шумо? Хоҳару модаракора бин, чӣ кор мекунад. Э мардум, э мардум, дод мезанам, мерасонам, ки чӣ ба имрӯз хоҳаракои моро дар пеш мебурад, тани барҳана, мега: «Рақси бозӣ кӯ». Ҳамун оянда як модар, як хоҳар, як намедонам, як бародар, охир модарш мешава, ҳамуро мебина 20 сол баъд интернете, 10 сол баъд фарзанди ҳам чиш мега? Мега: «Модар, ту тутоқ будӣ, фоҳиша будӣ, дар назди чорта парчуган золим рақс бозӣ кардӣ». Чӣ зиндагӣ, чӣ мақсад, фарҳанг буд? О, киҷо шиде шумо? Бихезен, ҳадди ақал пеши ра ҳамира бигирен. Нагзоред хоҳару модаромро дар пеши аз золим тани барана рақс бозӣ кунад, шер бига. Кадом метавона виҷдонат мебардорад, ки зану бура дар пеши Алмаз шер бигаву ғазал бига? Кадоми тира? Чӣ ва ҳукматдора намебарен, келинотона, духтарон дар пеши Раҳмонов наемонен рақси бозӣ кунад? Чӣ ва мар диг фарзандои миллат ҳамебарен? Кие шумо хитон? Э мардум, бедор шем, ба худ биёен. Бефаҳмен, ба худ биёен, бедор шен. Э, нобудтон кадесай, золим. Медонӣ чӣ кортон кадесай? Нобудтон кадесай, бесаводтон кадесай. Э, мардум, ҳаққи тай, ту бояд бихези, гап занӣ. Имрӯз барои гап задан ту зиндон мешай, кишта мешай, нобуд мешай. Ана хел хомӯширо сукут кунен, ихтиёр кунен, ком рӯз мераса, ки беватан мемонен. Мефаҳмен, бародари? Ягон чӣ гуфтанӣ бошен, гӯштон мекунем. Я 5 дақиқа ям ҷа мемонем, баъдан худоҳофизӣ мекунем. Я камтар мақсад кору бори шахсӣ дорем. Ташаккури зиёд, бародар Ҷамшед. Ку, бародаро, бифармоед ку. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, акай Ҷамшид, сӯзи, тинҷи, акай Алмаз, хубен, бародарои муборик, хубен, ама тинҷен, иншоалло, раҳмат. Алайкум салом ва раҳмат, ташаккури зиёд, бародари азиз. Умедворам, шумо хуб бошед. Хубем, ташаккур. Алҳамдулилла, ба фикрам, шинохти, дина гап задем, дина бо ватсап да нависом, акай Ҷамшид, акай Алмаз қади гап задем. Ҳоли ман як вақте алоқа ҷудо мекунам. Ман, рости гап, дер омадагим, тамос мегирем ман. Саломатит боша, ака, шумо машғул мешавад. Дина як ки дабдем, акай Мамадиқбол дабдем, як бародар шер гуфт, рости гап, роҳат кардем, гӯш кардем, накардем, барои пешво шер гуфт. Ӯ бародара ай наздик мешиносам, ҳатто қатиш дар як дача як бародар дар ҳами Германия як ду рӯз ҳамҷа истироҳат доштем. Бародар наздик наздик, бародари хуб аю, акай Муҳаммад беҳтарин бародарай. Ҳама хубай дига, иншоалло. Монеста ягон бародаре ки мақсад. Алмаз, бибин, агар ягон чоплус боша, чоплуси мақсад ба ақле ки гап зада метавонист, аги бирораш ҳамиҷа. Чақчақ надонам, кадимиш чоплуса ҳами яла бировардастам. Бародарои азиз, суханотона биге, барое ки дар студия мардумам бисёр ай, ҳамо як ду се дақиқа фикр назартон. Бародари азиз Алмаз, порядка ҳаме, бародари азиз, ҳар як инсона ба номаш вақтш метӣ, гапша мезана, фикрша мега, кам таваҷҷӯҳ мекунем, бе ягон хафагӣ, бе ягон чи хориҷш мекунӣ, барое ки чунки мардуми дигарро бояд бигзорӣ. Ба мисли як маърака бибинед, мардум, илтимос, як дақиқа гама буд кунам. Вақте ки як маърака мерай, ҳамҷо курпача парофтагия, мақсад, мардум мешина, мехеза, ҳамонҷо бигем 50 та ҷо ай, масалан. Ҳамун мардум, инсони ба ақл, ба хират чӣ кор мекунад? Даъват шуда мея, нонша мехӯра, иштиҳо ба иштиҳои таом мехеза, ҷора холӣ мекунад, як бародари дига, як дӯсти дига мея, мешина. Ҳамин эфиро мардум ба мисли ҳамуай ки ҷо намераса, ки як кас меояд, ҳамҷо бошаву дига кас бия, бизана, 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 қафо даромада натона. Биё, марҳамат ки, Алмаз, худат медони, якум, дуюм, сеюм, чорум кира сухан метӣ, гапшона бизана, хориҷшон ки бародари дӯстай, худо нигаҳбон, де касоро дохил ки. Марҳамат. Бародар Фарҳод, бифармо. Ҷамшедҷон, хай, боя бурга, ассалому алайкум ба ҳамат. Як чӣ гуфтаним да, ман ҳамин як духтарча дорум 5-сола, вай ина дуюм телевизор шид, мешикана. Ман гуфтам, барои чӣ мешиканӣ? Мега, ҳамин сурати ҳамира мемонанд, ҳар рӯз мебинам, мада маъқул нест. Гуфтам, паданала, дига телевизор намехарам. Ман ҳамин коригарои телестудияи Тоҷикистона мегӯм, камтар монед сурати ҳавая, безор шудед, кӯдакомон безор шудян ай рӯз, 5-солаи ҳоли духтарча. Фаҳме ки мардум аз сурати Эмомалӣ Раҳмонов безор шудагӣ, сурати як нахуб. Ман як ҳайрон мешавам, ки дар Тоҷикистон беғарзи Раҳмонов дига ягон одами балаёқат нест, ки суратша бигзоранд. Ман намедонам, дар дигар давлатҳо мебинӣ, ки намедонам, ягон шоира, намедонам, ягон нависандара, ягон журналиста, қаҳрамони. Бародари азиз, мега фиръавни лаин нишаста бар тахти зарин, мусози худо нони ҷавин металаба. Ҳамин фиръавн ҳамаҷо мехост таблиғоти худша бара, ба мисли имрӯза ҳукумати Раҳмонов. Ҳар ҷое ки китобай, дафтарай, намедонам, радиое, бояд ҳамун овози ӯ, симои ҳам боша. Ташаккур зиёд, бародари азиз, ки бидӣ, худо нигаҳбонат боша, саломатӣ ва сарбаландӣ барои духтарчат, барои фарзандот, иншоалло. Бародар Алмаз, ин бародара хориҷ ки, дига бародар дохил ки, бо дига бародар сухан те, тез хати мардум суҳбат кунем. Баъдан, бародари азиз, ҳамин студияра контрол ку, тез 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 бибин чӣ гапай. Биё, бародари азиз, кира сухан метӣ? Бародар, як дақиқа. Биё, бародар Эмомалӣ Раҳмонов ку, биё, бифармо, яке Эмомалӣ набошӣ? Не, бародар, ман Эмомалӣ нестам. Ман гав задум, ман гуфтум, ку ман барномасозум. Мухолифам бар зидди ҳамун режими сохтаи Раҳмонов мебошам. Тамом, компютерро роид кунам, бародари азиз? Не, ма кори ма фақат тариқи телефонай, бародар. Ма бародар Муҳаммад Иқбола фаҳмонда будам, ки кори ма тариқи телефона. Чӣ барномае боша, касе ки чизе мехоҳад, ма ватсап ма иншаалло ҳоли худада менависам, бародар. Ҳамун бародар Ҳусейн Ашуров дорад номеру ма, Муҳаммад Иқбол бародар доранд. Ма гуфтагим, ки комеда дар кор боша, ҳамун нусқаҳотона партоем, ма видео карда, монтаж карда. Кори ма телефонӣ ай, ма барномасози телефонӣ ҳастам. Роитон мекунам, ман видеоро тиёр карда мепартонтон. Ман ба компютер кор намекунам, бародар, сару кори ма телефонӣ ай. Эмомалӣ Раҳмон, зинда бошӣ, бародари азиз. Барои дастгирӣ, барои кӯмакат, барое ки мехоҳӣ, ки дар бари мубориза ҳарчандам ки пинҳони ёрдам кунӣ бошӣ. Номраи ҳамин Алмаза дар тамос бош. Ҳар кӯмак, ҳар чизе ки боша, дидем ки ҳамин направление шумо бародар. Як дақиқа, бародарҷон, бош. Ҳамин бародаро лозим доранд, ҳатман бародар Алмаз муроҷиат мекунад. Дар ҳамин бари бародаро самтона бигзоред, кӯмактона кунем, бародар азиз. Иншоалло, ҳам дар назди миллат ба сари баланд мақсад зиндагӣ мекунем, ҳам пеши Худо мерем якҷоя ба сари баланд. Бародарҷони азиз, чӣ гуфтӣ? Хоб, бародар, розиам ба гапот. Ман гуфтагӣ ҳастам, ман интизори ҷавоб бародар Ҳусейн Ашуров мебошам. Ман интизори муборизе ки ҳастам, ман дар баршон ҳастам, бародар. Ман иншаалло худман мубориз, ман гурӯҳи хидма дорум, ман гап мезанам, мебурам, ба ҳар номам ки боша, буромада гап мезанам. Иншаалло, корро пеш бурда истодаем, бародар, дар Инстаграму Фейсбуку Вконтакту, ки ҷое да ки набошад, иншаалло, алоқада ҳастем, бародар. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Худо нигаҳбони шумо бошад. Саломатӣ ва сарбаландӣ барои иншоалло дар тамосем, бародарҷон, зинда бошӣ. Хоб, Алмаз бародара хориҷ кард. Алмаз, оперативный кор кун. Ти бародара гапа буд, ки хориҷ карди, бародар игра сухан додӣ. Бародари азиз, ташаккури зиёд. Ё, бифармо, бародари азиз Эгамбой. Биё, бародари азиз, ку бифармо, фикри назарта бифаҳмем. Бародар Эгамбой, салом алайкум ва раҳматуллоҳ, бифармо. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Хубе, созе, бачаҳо? Зинда бошӣ, бародари азиз. Биё, фикр назарта нисбати имрӯза ҳукумати золими Раҳмонов, бародар, чӣ гуфтанӣ? Марг бар Эмомалӣ Раҳмони ҳарром. Бале. Истифо, ҳарром, истифо. Омин. Наздика, иншоалло, Раҳмон. Парвардигор хору залилу забуруш куна ҳарромзодара. Омин. Дуогӯ бошем, бародаро, иншоалло, Раҳмон, дуогӯ бошем. Мо бисёр аю ҳаром зулм дидагием. Бале, бародари азиз. Ака Эгамбой, зиндаву салом, саломат, сарбаланд бошӣ, бародари азиз. Дига бародара суханти, бародар Алмаз. Бале, оз як дақиқа. Бовар кун. Ё, бародари азиз, ягон тат бифармои. Эгамбердӣ, хуш омадӣ. Эгамбердиро оз гуфтем, сухан кард, бародари азиз. Эгамберди ҳамун инсони гап зад, фикрша гуфт, хориҷш кард, дига бародара дохил карди, бародари Алмаз, ки студия пур шудеса, мардум мия наметавонад. Бале, бародар Алмаз Ҷамшед, бифармо. И бародарам бибрормаш. Пешво, бифармо. Гап забдем, ака, гуфтем, ягон одами хеле конкретный мақсад ба боша, гап занем, намедонам. Биё, бародари азиз. Ай, акай Ҷамшед, акай Алмаз, як гап мегӯм, мегӯм, мақсад ғамтон наметум. Дига ҳамин одами ба номус, камтар номус дошта боша, мисол, ба имон, ба ор, ба Худо қасам, валлоҳи қасам, Эмомалӣ Раҳмон дифоъ намекунад. Аммо мисол, одамое ки дифоъ мекунанд, гӯш кунен, бифаҳмем, ки шумо беномус ҳастен. Валлоҳ қасам, фарду рӯзи қиёмат ҷавоб мегӯен. И даи дунё, дар қиёматам ҷавоб мегӯен. Ай пуштия тоғут баромада гап зесен, рӯи ҳама ҳастем. Дар мисол ислоҳ гап мезанем, дар акаи Ҳусейн Ашуров гап мезанем, мисол, итаута бачаҳоле ки дар ҳамин Россия доранд, ба Худо қасам, хайу хи пасттарин ози узбака, ба Худо қасам, тоҷик да бисёр уважать мекунанд дар Россия. Бачаи чӣ гапай, брат? Мардуми тоҷик аби дар дарани муср зиндагӣ доранд, валлоҳ қасам, дар дарани сагхонаҳо зиндагӣ доранд. Э бачаи чӣ гапай, ки моро мешунавад? Мо имрӯз мо душман нестем, мо ягон хоин нестем. Э бача, мо да просто ҳамон одам маъқул нест, барое ки моро муҳоҷир кардагиай, моро ғариб кардагиай, моро беватан кардагиай, мора номи тоҷик. Э бача, историяи тоҷик ҳозир ӯ чен мегӯянд, ҳозир мегӯянд тоҷикай тоҷик чурка. Короче, ба худо, чӣ мегӯм, гапҳоро садборо гуфтагем, бародаро бояд бифаҳманд моро. Тоҷик мардум ба номус мешавад, не ки охи мехезанд як одаме ки дифоъ мекунад. Га бача, ҳами ки Ҳусейн, ке Ҳусейн Гасанов буд, ки буд, рафт духтаракои тоҷик рақс кестанд. А бача, мусулмонӣ шумо, ори шумо омда як охи як последний одам, ӯро дар Грозный, дар Доғистон раҳ наметаҳанд, тем более духтар бихела пеш рақс кунад. Яке ҷавоб мегӯянд Исмоил, уна ӯ ки чӣ дора, ман намедонам, Комон, ҳамаш ба Аллоҳ қасам ҷавоб мегӯянд, гарени ҷавоб мегӯянд, гарени ҷавоб мегӯянд, вале не. Зинда бошӣ, бародари азиз, ташаккури зиёд барои ғамхорит барои ин миллат, барои бародарои мубориз. Ҳатман ҷавоб мегардонанд, ҳатман, фарқ надора, ҳар касе ки бошӣ набошӣ, барои ин миллат зулм кардиу истифода кардӣ ба зани ӯ, ба духтару, ба хоҳару ба модари ӯ, ҷавоб мегардонӣ. Саломат, сарбаланд бошӣ, бародари азиз, худо нигаҳбонат. Зинда бошӣ, бародари азиз. Дигар нафара дохил ка, бародар Алмаз. Салому алейкум. Номаш чия, чӣ ба номоша имрӯ, Алмаз? Номаш нест. Биё, бародари азиз, я эни англисӣ дорӣ. Салому алейкум, бародари, апаи, хоҳари. Ай бародар, ба фикрам ки ховай. Хориш. Салому алейкум, Кӯлоб, бародар, бифармо. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, ака Ҷамшед, сози хубӣ, ака? Алейкум салом ва раҳматулло, ташаккури зиёд, бародари азиз, бифармо. Бародар, ман хеле шид гуфтум, қати худат як маслиҳат кунам. Бовар ку, барои ҳамин режими Раҳмонов лаънатш кунад Худованд. Бовар ку, ҳамин Тоҷикистон рафтум, ман чанд сари сола дар ҳамин Россияем, хона дарам ҳамин ҷай, як бор рафтум, бовар ку, ҳамин биз мизаш ҳамин хел бисёр ки дигар гап зан наметонем. Рости гап, 2 моҳ ҳамунҷа будем, омадем, ҳамин гап мезанем, ай хона меган: «Бачам, хаб». Ҳамин гап мезанем, мега хаб ки мебаранд, хелимон мекунанд, хелимо ай даст ҳамин бизора. Бовар ки, дигар намедонӣ ки чӣ кор кунӣ. Ин лаънатиё вақти Эмомалӣ Раҳмон бирава, ин паданалато чӣ хел ҷавоб мегуфта дар пеши халқ? Бовар мекунӣ, намекунӣ, дар тамоми ҷо мера, ҳамин бизош ҳастанд. Як гӯдака як гапш мегӯй, мебурара, дастфарен нишон медиҳад. Ин Эмомалӣ Раҳмон ёра чӣ хел чумо кард, дигар намефаҳмишон, ака, ба худо, ба номи Алло. Масҷидҳо меравӣ, масҷидҳоро гирифтан, нонбойхона кардагианд. Дар масҷид нахон, нонбойхона. Як чира, бародар, гуфтаниам, мардум ҳамира вақтон бигирен. Муллоҳое ҳастанд ки як кор шидак да, бародари азиз, ира ошкор мегӯм, бо ира тасдиқ мекунад Кумитаи амнияти вилояти Хатлон, шаҳри Қурғонтепа. Муллои масҷиди мо, домло Шоқурбонош мегӯянд, як бигем оқи падаре ки инами шайтон, нами золим, нем хеле маълими форсӣ буд дар мактаб. Баъд ҳамин як чанд нафара дар ам масҷид, худам судам, худам прокурорам, худам зиндон мекунам, худам гап мезанам ва номроша гирифтам. Хай, хабар расид, як шавай дар Русия қарор дорам, соат 12 яки шавай. Барои чира мегӯм, оз дар охир мефаҳмед. Вақте ки ман дар Русия зиндагӣ мекардам, мубориза, ман номром ошкор мегуфтам. Ҳамон номрои ман медонистам, ки дар Тоҷикистон дар прослушка мондагия гӯш мекунанд. Агар ман дар номери телефон занг бизанам, ба ҳамон номери телефон прямой занг зам, номрои муллои ҳамон маҳалламона занг зам, ними шавай, хов, уҷа соат дуай сеай. Гуфтам: «Домулло, салому алайкум». Ва алайкум салом. Гуфтам: «Ҳамин ҷаноби олӣ пиён мурдагия, ҷанозаш кан, дуруста ё не?» Баъд ҳамин хе ховул одам чӣ хела гуфт, ки дурустай. Гуфтам: «Чӣ хел дурустай, охи пиён мурдагиай?» Гуфт: «Гӯш кун, ҳазрати саллаллоҳу алайҳи васалам чор каса овардан». Ҳамин хе ҳадис оварду, чӣ нақле кард, ки мақсад ай қавми хумона. Дар ҳолати майнӯшӣ даргузаштан, ҷанозаш кунем накунем, гуфта хай бикуненш. Қиссара дроз кард, ман запись ш кам гирифтам. Запись дар ҷой ҳаст, мардум бо ягон вақт мебинен, чиз чиз далел ҳуҷҷат ай. Баъдан айбайн 3-4 рӯз мегзара, хабар меояд, ки кумитаи амният ами вилояти Хатлон бурдай заданиш кадай, ки хара хеле намезананд. Бо хабар расид ба дигар даст, ки илтимос бугӯ, дига мара занг назанад, мара хеле издеваться накунад, ки мара оҷа бурдан, ҳами хеле заданем кардан, ки гуфтам бо тихе хушрӯ ҷавобиш метиҳем, бо хайҷот намехезӣ айҷогаи худ ховолу ҳамо болои худшон бо макрай мардам. Чӣ гуфтанем? Ҳар касе ки участковый дорен дар ҳам территория, милисай немхе, сагбачае ки удавсария нишон мета, ман инамҷа номро боз гуфта наметавонам, барои ки аз ёд намедонам. Ина бародар номрои Алмаза медонем, ё ки муллоҳое ҳастанд, ки даюс беномус фурӯхта шудан, ҳамун Ватсап, Телеграм дошта бошанд, ҳамун номерошонро остак равон кунед бародар Алмазда. Бародар Алмаз равон мекунад мада. Мехоҳем ки результат шава, ҳамонро просто ахмақ кунем, мақсад пасшон бизанем, фарқ надора барои мара. Ҳар касе ки номери телефонаш меғалта ҳузурӣ мекунад, мада равонаш кунед. Ман қатиш гап мезанам, ман зангиш мезанам, ман медонам қати ба кадом забон гап занам. Мардум ҳамира ман хостум бирасонам, ки равон кунен миллоҳои масҷидҳое, ки ба ном бизи кумитаи амният, бизи вазорати корҳои дохила, ӯ шайтонакҳое, ки дар гирди мардум дастаре нишон медиҳанд, ҳамвора дорен номера телефоношона, мада равон кунен, баъд результат ша мебинем. Илтимос, ҳамира дар Акай Ҷамшед, оли иншолло Раҳмон иҷа бародаро ҳастанд, скоро Тоҷикистон рафтиянд, мегам мо ҳамҷа ҳамаша видео мекунем, номерои телефоношам мегирем, ту дар роҳӣ мекунем, ту акай наи Маҳаммад Иқбол давай, наи бародари ки да Алмаз дар роҳӣ кида, ҳамвора як видеошон куна. Ман гуфтам, шумо бирен аюҷа, ман роҳӣ кунен, иншолло ман ҳамаша роҳӣ мекунам. Ман ҳама муҳим ода чӣ дар корай? Агар телефоншо наёвен, не ки марда гори дар кор неста гапи дурӯғ. Не, гапа ҳақша гап мезанем. Ҳами че гӯш ки, бародари азиз, ҳами айбарша як ҳами рӯш биғалта да дасти мо ки биданша, просто дурӯғ набоша, бинависен, равон кунен, мо ӯра хушрӯ ошкор мекунем. Ҳадаф ай ошкор кардани мо ҳамея, ки як рӯзе ки ин миллат мехеза, бояд душмани мақсад хориҷаш инем Ятимов, Рамазон Раҳимзо, Раҳмонов инем ёанд, а душмани дохиларо бояд мо бишостем. Фарқ надора муллоай, милисай, кадом мақомодара чӣ кор мекунад. Дар бузои майдак сар мекунем, ака Ҷамшед, ҳамин бузое ки бародари азиз, дастгирӣ кунед. Ҳар чизе ки пайдо шуда, номраи Алмаза бинавис, биги ҳаминҷа Ватсапша. Бародари азиз, дидем ки мардум занг мезанем, бародарои мухолиф ҷавоб да наметавонанд. Хуб, занг назанем, бародари азиз, барое ки звонок ҳо бисёре. Бинависен, голосовой партоем. Ташаккур зиёд, бародари азиз, худо нигаҳбоне бошад, саломатӣ ва ҳамин акай Алмаз, як ду гапш бугум. Акай Алмаз, Аллоҳ қувватат бита, сабрат бита. Ҳай, ака, мефаҳмем, и бадбахти Аюба худо хеле нест нобудш кунам, мо медонем и чӣ гап корай. Ма ҳами акай Ҷамшед ҳами вақте ҳами Москва да гап мезад, мегуфт Раҳмон ай хели, Раҳмонов ай хели кадагим, Ятимов ай хели кадагим. Ман ҳама видеоям бародара тамошо мекунам, ба худо ҳама чиша медонам. Просто иншолло Раҳмон на худат ҳиҷрат кесай, мисол пешравӣ кадестай, ҳама вақт дар баратем, брат, ҳама вақт ҳамаша иншолло. Ман ҳозиям, эй, ман ҳозиям мегӯм, ки ман просто бас кардам. Мара бигем, чанд бародаро гуфтан, таъқир дар шумо хуб нестай. Ман дар ҳамон фикрам, ки инам Ятимова, Рамазон Раҳимзо, Раҳмонова, ҳамун ба қавми тоҷикиш бинем, чорғовакшон мондагиам, барое ки ӯ касое ба номусу ба бигем иффати хоҳар модарои мо даст заданд. Ман ӯро ошкор мегӯм, ки ман лӯи кори ҳаромай ку ман қабул надорам. Ман барои чун гапҳоро мегуфтам, ки мардум, бачакҳо ё жодаракҳо мотиватсия бигирен, ки ғайрату номустон бедор шавад, ки киян хичони чорта дӯст шуморо имрӯз забонтонро маҳкам карда, агар ҳар коре ки мефурам мекунандтона, таҷовузай, заданай, зулмай, зиндона, шумо хаб мешин. Худо нигаҳбон боша, бародари азиз. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародари азиз. Алмаз, дигар бародара дохил кун. Бовар ки ку ман ҳамин телефон занг заста дар Ватсап, ҳақоратта мардаке бидрои наиҷар ба чеҳра бирои гап зане. Ҳаму дашон ҳақорат мекуна ку, гӯш ки, дашон ҳамин ҷоша заблокировать ки, интересоваться наки, ҳамин заблокировать ки дигар. Биё, бародари азиз, салому алайкум. Ҳо, ина иншолло ҳозир ҳам тарш менем, ки дигар ҷоша заблокировать, ҷош барои хеле ҳам ҳамин мешид, охи я номери фейк ҳамин Россия мехара, ҳақорат кардан мегира. Вақте ки чеҳраша, номша намега, ки и бародар ки. Салому алайкум. Салому алайкум, Али, Али, бифармо, бародар. Ин ба фикрам ки ховай. Дигаша биёр. Дар умум гӯш ки, Алмаз, ай студия бирош, ай ҷане, ай ҳаму стрим, ай ку поёнда, ай ҳаму ҷа бирор, ки бо мардима раҳ шӯй шава. Салому алайкум. Фармо, бародар. Инҷа Ҷамшед, Алмаз плюс Ҷамшед. Бародар, чизета разрешить каги нести, наметуни гап зада. Шумо бифармоед, бародар Эмомалӣ Раҳмонов. Э, бародар, ман набудам, ман ҳамҷа нигоҳ дорам, ку ягон чоплусе ҳаста, ку буроем, гап занем. Ба чанд дақиқа буромада будам. Меша, бародарҷон, чикинен, илтимос, ам мардима коридор битен, ки омада рафтан мегира. Ҳар вақт чоплус омад, ман даъват мекунам бародар Алмаз, ам дохилиш ки ба ҳамин номон. Хоб, бародарҷон. Хоб, ман иҷа наместам, мара поён кунену дига каса қабул кунед. Бале, зинда боши, бародари азиз. Алмаз, поён дига. Бале, хоб, бародар. Иҷа ду нафар омадагиян, ино намедонам чӣ коре кардагиян, ки чӯ карда намешава. Ман хоҳиш мекунам, ки ҳами ҳама чизтонро разрешить кине, баъд биёе, камерата баъд бикшохи. Ҳини ис омадан, ман намегӯм, ки мардум бирои ба чеҳраи ошкор қати ман суҳбат кунӣ. Да ман чеҳра муҳим нест, да ман овози шумо муҳим аст. Бародар, боя бор дига биё ку. Салом алейкум, бародар. Узри зиёд, интернети ма қад васл шид. Бародар Ҷамшед, умедворум, хуб ҳастӣ, бародар. Зинда бош, бародар азиз, фармо. Ман ҳами чоплусо да гуфтанием да, бародар, илтимос, набурорен. Ман ҷамон, ман то охири барнома рамшава гап мезанам, бародар. Ман ҳамин бартон ку то мурдан ҳам местам, бародар. Ҳамун чоплусе да гуфтагим, ки шояд ваёра ба ягон ҷиноят қапидаи хеле маҷбур мекунанд, ё шояд барои пул фурӯхта шидагиян, ё Ҳамиҷа азиз, агар бибин, бародарҷон, агар ҳамиҷа дози Алмаз бибина, ки студияда ҷо боша ку, барои ман якчанд бар дохил шудам, наметавонам дуромада, чунки ҳаму чанд нафаре ҳастай, ҳаму қара мегира студия. Авҷа зиёд вақте ки медурой, мепартоя, мепартоя. Агар ки ҳамин студия, бародар Алмаз, ҳози ҷо боша, бародари азиз, бошен, мушкилӣ надора. А вақте ки одамое ки нав меям, мо мехоҳем суҳбат кунем, бародари азиз, оно дохил шуда наметавонанд. Хоб, бародари азиз, фаҳмидӣ манзури моро? Мо чӣ Қабулай, қабулай, бародар, қабулай, мефаҳмам. Хай, ранги ма бисёр аиҷа хеле дард, дардор, дарнок бисёр аиҷа, мефаҳмам, бародар. Хундаргарм студия, Алмаз, одам ҳаст, чӣ хелай фазо? Не, ҳозир дар студия якду кас ҳаста, ҳамино мегӯм, ки иҷозат бития, ба биёе. Ҳамҷо истодагиян. Баъҷа занги телефонӣ дорум ман, бовар ки дар ватсап хуни ҷигарам кардиям. Боз як дақиқа. Баъд, Алмаз, як чиз дигаат бугум, бародари азиз. Ҳамин рӯзай, пага рӯз дига бира, як симкартаи дига, як симкарта дига, ватсап ҳамуҷа ҳаму мешавад, ки беном бефамилам бигириша, ҳаму муваққатӣ дар ҳаму ватсапи студия равӣ ку. Ин студия шӯхӣ бозӣ надора, бародари азиз, ки дар даст телефона бигирӣ, дар мақсад байни мардум, мефаҳмӣ, девонат мекунанд. Ҳамун номери студия бояд, бародари азиз, алоҳида боша. Рӯзе ки мақсад барнома шурӯъ шид, бояд гирёнаш кунӣ, бимониш, ба мардум дар тамос бошӣ. Ин номери дастите, бародари азиз, мефаҳмӣ? А ин номер, бародари азиз, ба ном дига бигзар, ӯра бигзор, ки хе намеша. Бозе мо мебурем, таблиғот мебарем, мардума даъват мекунем, дига бародара мерасонем, зиёд мешава мақсад саф. Ҳамаро ту вақти ҷавоб гуфтан надорӣ. Хоб, вақте ки тамом рӯзе ки тамос гирифт, мардум суҳбат кард, баъдан эълон мекунӣ, ки ҳар чизе ки масалан ягон оператив, ягон кори муҳиме, бинависонӣ, садо партоен. Ӯиш ки таъхири дар шумо мекунад, мебиниш ки меша, бародари азиз, чикор мекунӣ? Заблокировать мекунӣ, бародар, дига паюн намегардӣ. Хоб, иншоалло, дар бар тасем, бародар, таблиғот мекунем, даъват мебарем, даъват мекунем, ки мардум биёя инҷа, номер эҷа стриме бия, суханша бигӯя, ки иҷа буроя гап зана, ки занг бизана. Лекин айн номерта, бародари азиз, бояд иваз кунӣ куллан. Бовар ки ку, не, ман дар чи ҳайрон мешавам, ҳамин кадиме даъво дорем. Ман хоҳиш мекунам, дар ватсап даромада, ҳақорат навиставу ҳақорат занг мезанаву ҳақорат карда. Биёй, мардак ше, э бача, ҳазор, якним ҳазор моро тамошо дора. Биё, мардак ше, биёй, ба чеҳра гап занем. Чанд нафар, чанд нафар, чанд нафарай? На саду чанд касе. Хоб. Хуб, як бор дига мардум, салом алейкум, касое ки нав дохил шуден, хуш омаден. Хоҳиш ва илтимос мекунем, бародари азиз, бародар, ҳамин канали ҳамин бародара дастгирӣ кунем, бародаро. Хоб, подписаться кунем, комментария бинависен, ҳамун лайктон як бор биҷиқем, бародарои азиз. Дар охир бо як бор дига биҷиқиш, вақте ки Алмаз хайрихиш мекунам, мерава, ҳамун лайка, бародар азиз, метавонӣ ки обратно бикаши, бигириш. Муҳим ҳамин ҷиҳат садои зиёдтии Алмаз. Муҳим ҳамаи навор, ҳамаи бар суҳбати ҳам бародара ба дига бародаро, ба дига масалан шабакаҳо бирава, бираса. Хоб, бародари азиз, ҳар вақте ки шумо чизои тоҷикиро интересоваться мекунед, ҳамун Ютуб ҳамонро дар пеш назари шумо тез тез меёра. Ҳамиқа хоҳиш мекунем, мардум, ки дастгирӣ кунен ин бародара, каналша подписаться кунен, лайк монен, комментария бинависен. Касое ки дар WhatsApp баъдан хитобтон мекунем, ё кунен дашном, ҳақорат мекунен, якбор дар як ҷои тоқа ё кунен, хитон ба хитон бишинем, фикр кунен. Мо мухолифем зидди Раҳмонови золими қотили имрӯзаи Тоҷикистон. Ниё кунен, ӯ дора ба хича артиш, кумитаи амният, вазорати корҳои дохила, додситон, прокуратура, суд, ҳазорта қувва. Мақсад, бибин, аъзои ҳукумат, шумо бибинед, то куҷора ҷоҳил шаген, даюс, беномус. Алмаз, як Алмаз, садоай памехай, бародар, контрол ка, айдин аст, контрол ка, дар инҷо бигӣ, садои симои чи зиёдтиай, мефаҳмӣ ё намефаҳмӣ? Бибинед, мардум, вақте ки як ҷуда мешини тоқа, як бор фикр ку. Ман ҳеч надорам, бародари азиз, ман ҳамаи чиз ман мондум, биромадам дар муқобили падари шумо. Шумо як касе доред, ки дар пуштон тамоми салоҳията дора, қудрату қуввара дора, пул дора, давлат дар дастшаи, кишвар, ҳукумат. Ба кадом ақлтон шумо пинҳонӣ ҳақорат, дашном менависен? Чиро мехоҳем ба мо нишон битен, ки ай ҳақорату дашноми шумо метарсем ё ки ай корбор мо қафонишинӣ мекунем? Хоб, мо ҳарги ҷое ки Раҳмонов ҳаёфтагием ё ки меём, дандоноша мезанем, мешканем. Мо ҳам насли ҳам тоҷико ҳастем. Ба ӯ навистантон, ба ӯ намедонам дашном, ҳақоратон, шумо ягон тағйирот дар ин кору бори мо дохил кардан наметонед. Барои ҳамин худат просто худта ҳамин беҳуда асабӣ накоми ҳастӣ, дашном, ҳақорат нанавис. Кори мо чи? Айна бародара гуфтум, озӣ мегирад, ҷоша заблокировать мекунад, бирафтӣ, тамом. Хоб, дурун ба дурун мехе мепӯсӣ, ғам дар дами сару фикрат, мембри, мерай, мембри, мерай, некини ранги не шермардо, бародаро, наметонӣ бурой фикр назарто ошкор гап занӣ. Барои чӣ? Барои ки Худо шуморо ҳам хел дар дилтон муҳр задагие, ки наметонен дар муқобили не мардуме, ки имрӯз дар муқобили падартон гап мезана, ошкор баромада гап зада. Ҳатто як хеле ай овозто ошкор кара метарсид, ки мабодо пага ҳамин золиме, ки ман дастгириш мекунам, тарафдориш мекунам, паҳта як ягон бало шава, яке мара биёванд. То киҷора шуморо Парвардигор беғайрат, даюс, беномус кардагиай? Мефаҳмед, ки шумо барои мора арзиш надоред. Ҳамин вақте ки ман гузарондам, дар бораи шумо гап задам, ман намехостам, ки вақти қимат ман барои шумо сарф кунам, не ки мехостам, ки ба мардум хитоб кунам, ки мардум барои мора оно ҳукумат, Ятимов, Рамазон Раҳимзода интерес не, касое ки имрӯз қудрат дорад, ки мо оно касоро фистем, ки любой хе дар любой ҷо қатъиён тайёрем гап заданда. Барои моро фарқ надорад. Ай се чор парчугане, ки намедонам, то пагата нони хӯрдан надорӣ, зиндагит ба як қашоқӣ, ба як пасти. Бародари азиз Ҷамшед, як занги ватсапӣ дорем ку, я бисмилло гӯем ку, мешавад гап зада? Ё, бисмилло. Бифармо, бародари азиз Ҷамшед, овоз ҳаст? Бародарои аҳли ислом, бародарои муборик, хаставу дилтанг набошед. Иншоалло, ба ин роҳ камари ҳиммат бастен, ҳар якое ки шумо дар қафо ман ҳастам. Иншоалло, ба Раҳмон берун аз Тоҷикистон ҳам бошам, фотое дорум, чотам телефони ман соз нашидеста, ба ҳамин чи надоромадеста. Иншоалло, ба Раҳмон як телефони хуб мегирем, дар барномаҳо хеле фаъол мешавем. Камтар баланд, манам хел. Ростига, ман худтонро мекофтам. Иншоалло, ман через акаи ки номерои шуморо мегирам, хати шумо суҳбат мекунам. Ман он тарафҳои шумо, иншоалло, райкиям, имконият боша, чӣ бошам, камтар ёрдам мекардем, ҳамун су мерафтем, мо ягон барнома ташкил мекардем хати шумо, мо ҳам рости гап хунмона камтар рӯшан мекардем. Агар имконияташ бошад. Бародари азиз, бале, бале, бародари азиз, дар тамос ҳастем. Бародари, овози ватсапӣ хуб буд? Хубай, не ки ҳоле ман мегум, Алмаз, дар ин масъала чӣ кор мекунӣ? Ҳоли шаҳр даво бихӯрем, агар калонкай ба блютуз, не, калонкай дар телефон ранги наошик мезаниша, хоб, уҷаш мақсад дар розетка мезанӣ, уҷа овоза ҳам одновременно дар иҷа хушрӯ мета, баъд регулировкаш мекунӣ, ай калонка ҳам тоза ҳай, калонка майдакай, як тарафша дар телефон ранги наошик, пара дар розетка. Иншолло, баъд масъалата мекунем. Биё, бародар дигара бифармо, киай? Ҳамин бародар Шаҳбозов, бародар, бифармо. Ташаккури зиёд, бародари ватсапӣ, иншалло ки бо дар тамосем. Ташаккур барои ҳар шумо, барои қабул кардантон миннатдорум. Рабби ишрах ли садри ва яссир ли амри. Ташаккур. Қавли. Тамом, бародар, ташаккури зиёд. Зинда бошӣ, бародари азиз. Алмаз, биё, ҳам кас боша, 5 дақиқа вақт дорум, бародари азиз, баъдан хориҷ мешавам, кор дорум. Бо кия ҷамъ кас ҳаста? Бифармо, бародар Шаҳбозов, бифармо. Шаҳбозов нест. Студия ҳеч ка нест, бародар? Не, ҳаст, ҳаст, студия дунё шидаю. Анам гӯш ку, одамое ки навозам ай иҷа не, ай ҳамун стрим хориҷ ку, ки дига одаморо коридор битӣ. Биромаду бироварда шудам, як кас, як кас. Салому алайкум. Салому алайкум, чӣ хел, бародар Ҷамшед, бародар Алмаз, чӣ хел, созен шумо? Зинда бошӣ, бародар. Хай, худо барори кортон тавон. Ба пеш. Ина ман шинохтам. Ба пеш, бародарон. Боша, марг, марг ба Раҳмони қотил. Зинда бошӣ, бародари азиз, дар тамос бош. Дар ки ҷои те, бача? Ман дар ҳамин ҷоям, ҳама 100% бародар. Ман ӯ рӯз қати бародар гап задам. Алмаза, номрои мара, Алмаза, бинавис, номро ҳастай, Алмаз, номрои мара, хидмат тамос забро, бародари азиз. Фаҳмидам ки худо нигаҳ. Алмази бародара хориҷ ки дӯсти наздики мо, ман ина мешудам ки зинда бошӣ. Фаҳмидамш, бирораш кароҷи бародара, медонам ки. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Ана иҷадаку як ями бародари азиз, ҳами хита ман се бор шуд мебурорум, гап намезанӣ, ягон чӣ мегӯӣ ё ки не? На вақти моро бигӣ, бародари азиз, на вақти мардума. На вақти қимати хита, бародари, хоҳари, апа, илтимос. Бале, рост мега бародар Алмаз, фармо. Гап ман намешнавӣ шумо. Ана садот омад, бародари азиз, фармо. Салому алайкум. Ман ҳамин камтар пеш дуромадам, ҳамин тарафдории шумо таҳқир шудам нисбати ман. И бародар дар пеши бек сабура, ба фикрам интернет систа. Интернети шумо, бародари азиз, заифай. Биё, Алмаз, интернет заифай, хориҷ ки, дар умум дига бародаро, дига мардума дохил кун. Намешава, и маълума, интернет заифай бародара. Садом аста? Бале, бифармо ку. Ҷамшед, ина бил фарзе ки хита вазир я инам чӣ кор мекунӣ? Нафаҳмидам, бародар, аз интернеттон заифай. Ҷамшед, гуфтем билфарзи вазир, дигаша нафаҳмидам. Билфарзе ки ҳамин хита вазири я вазорат мондаанд. Кадом вазорат? Вазорат ҳастай дохила, тандурустӣ, кадом вазорат? Билфарзи вазорати маориф, чӣ кор? Ман ӯ илми савода надорам. Якмиш ман ба оҷо рафта расиданиам нестам, барое ки синни соли ман ба 34. Як дақиқа бош, бародар, ман ҷавоб, мантиқӣ ҷавоб битам. Ман 35 сола шам, ман надорам илма, бародари азиз. Ҳадаф, манзури ман яке ҳамин Раҳмонов сарнагун шаб, дар ватанам тинҷ зиндагӣ кунам, бародари азиз. Ман ягон даъво, ягон вазифа надорам. Вазифагиро чун баъд миян, агар содиқ барои миллат, ватан. Ба ҳамин метод шумо хиёл мекунед ки ҳамин Гӯш ки мана, ман тира чӣ мегӯм? Ба ҳамин метод ман кор мекунам, нами тира ҳозир пайдо мекунам, дар ҳамин ҷое бошӣ ку, мирғит мекунам, сарат метам ку, дар рамҷа ку, сарат хам мегардӣ. Ту мардак ай худ боварӣ дорӣ, мехоҳӣ қатъи ман гап занӣ ку, чеҳрат ошкор ку, суҳбат кунем. Не ке не кун, интереси худат барои мара, мефаҳмӣ? Ба ҳамин метод, ҳамин методи ман ки имрӯз ту ба ҷо мешавӣ, ним чеҳраи ман. Хоб, не, методи ман ки Қати ту чанд нафар дигар ку тура гӯш мекунад ку ё дар бари тай. Метарса ки дар муқобили ман биё ошкор суҳбат. Ана метода ки ту имрӯз ғайрат намекунӣ, бирои худто ошкор кунӣ. Фаҳмидӣ кадом метод қати ман имрӯз мубориза бурдестам? Бародар, ту ҳаваси бисёр ба гапҳои баланд задеси. Ман ҳаваси бисёр баланд намегӯм. Ман муборизам, имрӯз мехоҳам ки нами ту ба сари баланд зиндагӣ дошта бошӣ, нами ту беғайрат набошӣ. Имрӯз мара бин, ҳамватани миллати туи ма, ту ай ман метарсӣ ошкор гап зани. Барои чӣ? Барои Худованд ҳамун қавмера мақсад овард ки ба мисли ту бин ғайрат ай ту гирифт. Мефаҳмӣ, бародари азиз? Манам мезанам, на одамкушим, на дуздам. Ту наметавонӣ имрӯз ба як миллат ҳамватанат ошкор суҳбат кунӣ. Мефаҳмӣ? Ва дар уровне ки дасти бародари азиз ку, ман дар уровне омада расида нестам. Паноҳ ба Худо, маълумот дигар бародар дохил кун. Интереса нестем, интереса нестем ба Худо. Ҷавобот мантиқӣ нест, бародар. Таҳдид мекунӣ ана и бандитизм ай, и сиёсат нест, и кори кардест ку, ира бандитизм. Ҳамонов қатӣ ба бандитизм ҳа кор нагирӣ ку, ба тарафдорош қатӣ. Мефаҳмӣ? Ба ё намешаванд. Бибин, бародари азиз, 31 солай, бибин чандта хоҳар модара бировард тани барана пеш ма рақс мега. Э Алмаз, и хеле инсоное ки бечара меян, баъд ҳами таламатса мекунанд, неинтересно. Ҳайда мардуме ки имрӯз қатӣ монад, ӯро дохил кард, дарди дил мардума бишнавем. Салом алейкум, бародар Тоҳир, бифармо. Салом алейкум. Алайкум салом. Хуб ҳастем, бародаро? Ташаккур. Ҷамшед бародар, як совет доданиям. Критикара қабул ки, критика ин раҳе ту биромадагӣ, сангт мезанану критикат мекунану, масалан, и хел намешавад ки фақат тарафдорои мисол як тарафа гӯш кунӣ. Ҳамин сиёсат ҳамин чизае ки бояд ҳама тараф критика қабул ки, аҳамият нате, сарвайронӣ наки, зиёдтар қабул карданги, суҳбат карданги қатишон. Ма бародар аз дақа бош, ёко, ман критикара қабул дорам ки дар ҳолате ки ман дар ҳамин байни ҷамъият минус дорам. Хоб, вақте ки бибин, бародари азиз, дар муқобили Раҳмонови золим гап мезанам, ман ӯ критикара қабул надорам ки ӯ ҳаққи вай ҳарчанд ай касе ки дифоъ мекуна, ба номуси модари хоҳар даст задесай, қатли бародара бурда дар зиндонош кардесаю, ӯра ман критика намедонам, бародари азиз. Ира як ма як вабои ами асре ки замоне ки мо шумо зиндагӣ дорем. Биё, бародари азиз, нем худат ҳамчун бародар ҳамин камбудию хатои маро дар байни ҳамин ҷамъият бугӯ ки дар гиҷо ман бе ҳеҷ як каса ранҷондам, таъқир кардам, хафа кардам ё ки ҳаққи як каса поймол кардам. Ҳадафи ман, бародар, сарнагуни Раҳмонов ай. Хоб, дар сиёсати имрӯзаи Раҳмонов, бародари азиз, демократия агар ки боша ку реалӣ, бародари азиз, критикара қабул дорам, танқида. Демократия нест, бародари азиз. Моем демократӣ, ӯо қотилона рафтор мекунад. Чӣ хел дар ҳамин байни ту меёрӣ як каса имони меёрӣ ки критикара қабул кун? Не, не, бин, бародар, меги моем демократӣ, ӯо не, дуруст гапат. Ана агар шумо демократ бошед, қабул мон ӯо чизе мегӯянд, ба хотире ки дар ҷомеаи демократӣ ҳар касе ҳуқуқ дорад тарафдори касе бишавад. Ӯо ҳуқуқшона. Не, не, бародар, агарам неправ ам бошанд ку, неправ ам. Бародари азиз, як дақиқа бош, сабур бош, бародари азиз. Мехоҳӣ дискуссия баре, бародари азиз, як камтар аввал гӯш кун ё ки бомӯз, ба биё. Бибин, бародари азиз, ҳамин Раҳмонов, як дақиқа бе, бародари азиз, ҳамин як дақиқа бес, бародар. Раҳмонов, не ки бародар, Раҳмонов таҷовуз кардесай, киштесай, нобуд кардесай. Чӣ хел ту як каса иҷозат метина, бародар ҳамватан, ки ӯ ҳақшай дар ҷомеаи демократӣ бирава дар бари одамкуш бошаву ай одамкуш дифоъ куна? Ай кадом қонун гаписи, бародар азиз? Аввал худ намера бугӯ ки дар гиҷои қонун. Бародар, аввал биё мегузарем ба Не, аввал савола ҷавоб те, ки ҳозир шумо гуфтем ки ҳақшай, ҳуқуқшай дифоъ куна. Окей, дифоъ куна ба ҳар чанде ки неправ. Чӣ хел тура иҷозат медиҳад дар байни Раҳмонов беставу бар зидди бародаро санг бизана? Значит, ҳамн кори Раҳмонова ту одобрить кеси ки бирава бикушад, ҳамин хел? Не, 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 не. Бай гап чӣ маъно дорад? Биё, акбек, ма бугум. Гап зад. Тамошо ки, ӯ ҳақ дорад ки тарафдори касе бошад, не ки маъноя надорад ки ҳаққи ӯ ҳаққай, мефаҳмӣ? Ӯ маъноя надорад ки ӯ тарафдори ӯай, ӯ ҳаққай. Ман нагуфтам ки ӯ тарафдори ӯай, ӯ ҳаққай, не ки ӯ ҳақ дорад ки тарафдори ноҳақ боша, қатъи ту баҳс бикуна. Ман наира гуфтестам, ки бимоншона баҳс карданги қатишо. Агар ҳама тарафдорои хута бидрори қатъи хушрӯ чахчах кунанд, и хеле намешавад. Урусо як гап мегӯянд ки в споре рождается истина, дар ҳами спор ҳақиқат мебурояд. Ман наи гапа гуфтестам, ман нагӯм ки ӯ ҳаққай, астағфириллоҳ. Зинда бошӣ, бародар. Аз анам хел мантиқан аввал фаҳмонданам мехостим. Гӯш намекунӣ. Яъне сиёсат як чизе, як илм аст, ки зиёдтар гӯшт кардана талаб мекунад ва агар асабӣ асабониятта нишон додӣ, бой метӣ, тамом. Ҳарчанд ту ҳаққи, ту дар роҳи ҳаққа мошӣ, бой метӣ. Ба ҳамин хотир Худо сабртон бита, Худо нигаҳбон. Зинда бошӣ, бародари азиз, Худо нигаҳбонат бошад. Ташаккури зиёд, беҳтарин. Алмаз, киҷо шуд, бародари азиз? Биё, дигаша дохил ку. Бале, фаҳмидам. Бародари азиз, Тохир бародар рафт, хуш омадӣ. Фаррух бародар, бифармо. Салом алейкум. Мара як секунд бирор, ман подъезда хона будро, баъд бардор. Тамом, бародари азиз, тамом. Инҷо бо як каси дига, бародари азиз, истеъфо Раҳмонов навистааст. Наметавонӣ, барое ки камерата куштагӣ, наметавонӣ даромада. Хош, инҷа кӣ буд? Бо як каси дига, Аҳмади Наҷот бародари азиз, шуморо наметавонед даромада, барое ки ман намедонам ки чӯ шумо ҳамин иҷозат наметиҳед. Поли иҷозат бидро, баъд иҷо омади. Бародари азиз, камерата бикаш, ягон мушкилӣ нест. Ман ягон каса ба чеҳраи ошкор даъват намекунам ки биё суҳбат кунем. Бо бародар Ҷамшед дига хуби ина бо натунист, бо омадӣ, бо ҳамухе, бародари азиз. На ята Аҳмадшоҳ, ята Эмомалӣ диктатор наметавонед даромада. Ҳамо бародарои азиз, телефонотон настраивать кунен нормально, баъд дохил шен. Ки ҷояша шояд мақсад гирон намекунен, дар студия мен ай ҷаи бародар мебинад, тона барои қа дохил шен. Якчанд бибинен ку чӣ мушкили, чӣ кам медорам, мефаҳмеш, ягон мақсад чизи мушкил надорад. Нестеш ки Алмаз дар студия дига? Не, дар студия ҳаст, ино наметавонам, ман намедонам ки чӯ ай хеле вай мекунад. Амо инсоное ки мақсад ино ки бародар, инсоное ки мақсад мушкилӣ мебинишона, ҳасти хеле мақсад функсия хотиррасоншон ку, гӯш ки бародар, стрима холӣ ки дигаша даъват ку. Инҷа ислоҳ ба пеш, бародари азиз, шуморам намедонам, на чизе иҷозат додагӣ несте, намешава. Бародар, айсар бидроe, хубтар меша. Шид нав, ана нав туғрӣ шид. Салому алайкум, ислоҳ ба пеш, бифармо, бародар. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, акай Ҷамшедҷон, акай Алмаз, сози хубе? Ташаккур. Чӣ гапа, ҳама хуба аку, ҳама танҷа, хонавода ҳама хуба ака? Зинда бошӣ, бародари азиз, бифармо. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Оқи модар гиҷо рафтааст имрӯз? Хуҷанд чӣ монданӣ рафтааст, падар наалат. Севхӯрӣ. Сев об дора мега. Алё. Тавба кардам, Худо ба Худо, ба ҳайси як раисҷумҳур як гапо, як корое ку нобахшиданӣ айда. Алё. Бародари азиз, дохил шудем, бигӯед, бародари азиз, чӣ сухан, чӣ пайғом доред, гӯш мекунем, бародарҷон, бифармо. Алё. Ба фикру ки интернеташ систай, як дақиқа бес, як дақиқа бес, бародари азиз, интернет заифа, як бор дига бидро. Алмаз неста дар студияги одам. Инҷа бародар дига дорем. Ку биё, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Фаррух расида ҷо диё ки олиам рафта судӣ? Не, не, омадам, хонадум. Салом алейкум, навзе сузе. Акай Ҷамшед, созӣ? Зинда бошӣ, бародар азиз, фармо. Ман Фаррух, шинохтӣ ман? Медонам та, бародари азиз, бифармо. Ҳами я номерои худат дар кора. Намо Алмаз наменависи, номерои мара мепартоята ё ки номерои шуморо ман мепартоям, мега кием. Номерои Алмаза як ҷо биёвем. Уна дар ҳамун болои чие, бародари азиз, экранаш даям, бибин ҳамун. Шид, шид, гап нест. Нами яды гап шидай, ҳавая гуфтум, яды чи савол бикунем, яды савол пурсем. Хоб, ҳамиқа пайғом дошти, бародари азиз? О, тамом. Саломат бош. Эмомалӣ истеъфо дафша бира, падар лаънат, майла. Истеъфо, золим, бале. Бо дигар бародара дохил ки, бародари дигари ки, Алмаз? Бародари азиз, бифармо, салому алейкум. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алейкум. Алмаз бародар, Ҷамшедҷон бародар, э нарида, ба худо нари, ами раму чизота тамошо кам, ҳаму остина бояд намедодӣ ки Ҷамшед, остин ҳаму бадбахта бояд намедодӣ. Э ба худо, ба худо, бародарҷоно, ҳамата парвардигор, ами бародарои мубориза, чи Алмаз, чи гурӯҳи 24, чи акай Муҳаммад Иқбол, ба худо доим дар ҳақтон дуо мекунам. Худованд морам ами хел ами хел ами чира бита ки ами чи чи хел якум бор гуфти гапҳоиҷа ма пайваст шидам, камтар хидма гум кардам. Ҳамин маҳорат, ҳамин чизам худованд дар дили ҳамаи ҳамин бародарое ки мақсад дигар ҳастанд ҷо кунад, ки тезтар ҳамин лаънаткардаи Аллоҳро бирем дафт кунем, ҳамин мардум озоди хушрӯ зиндагӣ кунанд. Баъд як чиза бугум, акай Ҷамшед, акай Алмаз, бародарҷоно, ана як бародар нав омад ҳамин шаҳри Россия, хай чиш кардем, рафтем, овардемаш, акаш дар амният, акай Ҷамшед, акаш ҳамун бародаре ки нав овардем, акаш дар амният кор мекунад. Қасам хӯрд, қасам хӯрд, гуфт ки ана амо акаш ака дар пеши ҳами хона дар мақсад чи хеле оилавӣ мешинанд, нақл мекунанд, мега ки дар ҳамун идораи амният нами Ятимов мега меоя, э омад, як рӯз мега омад, ҳами бунг-бунг дора балабош. Баъд мега ки хайё гуфтанд ки шеф, тенҷия, чӣ гап шида? Мега ки ин калағав саби фалони зан, мега ака кира, мега Раҳмонова, қасам хӯрд, гуфт ба номи Аллоҳ дурӯғ намегум, гуфт ки Ятимов мега ки ин ай калағав саби фалони зана мара нами ура дора ки ами кира даҳан шабубанд ё ки биёраш Муҳаммад Иқбола. Мега бо ҳамҷа ака Ятимов ака дар алоҳидагӣ дар кабинет ака гуфтеста ки эй, э барзаго, ӯ Муҳаммад Иқбола меёрӣ, ин мардум зан тафалон мекунад, ӯ Муҳаммад Иқбол ба тура гуфти гапона, ӯ иззат амон ё ки каромат хай ку ӯам бародаро, хай каромат шарифа Аллоҳ парвардигор ҷоша ҷаннат куна, хизматҳои хуб карданд. Ягон мисол аю бародаро ҳеҷ кас бояд нанола, хизматҳои хуб карданд. Мега ки ба номи Аллоҳ қасам, ҳамун қасам хӯрд ҳамун амниятӣ, меган ҳами барзагов, ҳами лаънаткардаи Аллоҳ, ҳами баромадои 24-а, баромадои Муҳаммад Иқбола именой барзагов дар намхе телевизор пластик мемонанд, тамошо мекардай. Мега қариб як 20-та, 30-та телевизора задаги шикастагиай, сирх мешавам. Мега чорта духтур, чорта врачоша меёранд, баъди бадбахт баъд баромади Муҳаммад Иқбола тамошо мекунад. Не ки ака нигоҳ кунен, нигоҳ кунен ки Аллоҳ рабуби бузургиша ки ба як тухм шармандаш кард, ба як тухм, э Раҳмону. Бахшиш, гӯш, бародари азиз, ман ҳамун шоҳиди ҳамун ҳодиса будам. Ӯ кор чӣ хешидагиай, ҳамун вақте ки мошинаш меброя, ай бигем ҳамин тараф дасти чапи ман як 5 метр усу як бародари дигар рост буд. Мара бинем, ҳамҷа вақте ки ман диктатор золимуш мегум, пеш мошин мебурам, як бародар ба тухм мезана, дар ҳамун дастаи дараш мезана. Уҷа як тухм ай пишти ма, ай бари ма як бародар мезана, ай ӯ параи раҳ бародаро уво мезананд ша. О камбудии хатои ҳамун касое ки наворбардоранд, ҳамун касо камтар бигем иштибоҳ карданд, ки ҳамаи ҳамонро нагирифтанд. Баъдан ки айман мегзара, мерава, поворот мешавад тараф дасти чап. Уҷа бародар дигари бародар мезанаша. Анами як ҷода бигем, ҳамун наворда омадагиай. Атак Раҳмонов се тухм хӯрдагиай. Раҳмонов ай тарафе ки ман диктаторш мегум, мебуром ай тараф, ҳамун ҳолата аю тараф як 50-60 метр баъд ай поён як бародар дига загеша. Ҳамагӣ дар мошини Раҳмонов се тухм ай се ҷо шота хӯрдага. Просто наворбардорои мо намедонам дар ӯ ҳолат чӣ кардан, намедонам чона гум кардан, намедонам чӣ кардан, ки ҳамонро ба навор нагирифтанд. Хоб, бародарои азиз, се тухм хӯрдагиай Раҳмонов. Ҳар хеле буд набуд, ки Парвардигор ами мақсад бузургии Парвардигор аби, ки ба як тухм обрӯша резонд, як тухм обрӯи Раҳмонова резонд. Эй, мои Раҳмонова биқапем ку дафа ами гуфтагим, тамоми кишварҳои аврупоӣ биё, фарқ куҷо аст нести, ҳамуҷа и дафа дига пешвозш мегирем, ҳатман як пешвози гарме, ки дар таърих мемонад. Шояд ҳамин ман ё як бародари дига қурбони ҳамин бозиҳои ҳамин золим шем, неке ин миллати ма бояд сарбаланд шавад. Ҳамин муҳим бояд дар дасти мо биғалта ҳамин паданалат. Тамом, мебинем мардум рӯза и золима бояд мо мардум бояд и дафа Раҳмонов ку Аврупо фарқи ҷое меяд ку, иҷа кор бор бародар аз дига мешавад, мебинен, иншоалло. Алло нигаҳбонтон боша, ҳаматон нигаҳбон. Алмаз, овозат нест, Алмаз, овозат нест. Бародари азиз, Раҳмонов истеъфо. Ҳамиҷа ози ҳам камерата гирон кардӣ, хуб буд, баъд камерата киштӣ, дига наметавонам ман шуморо бардошта. Бародар Ислоҳ, ба пеш бифармо. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, ҳама бародаро. Алайкум ассалом. И падарсаги Раҳмонов бо Хуҷанд рафта, падар, модар, хоҳар, бародарои моро бироварда, бо рақс кардеса. Акай Ҷамшед, ӯ тухм бояд аниқ да индоф ба дига намуд да Аврупо пешвозш бигӣ, акай Ҷамшед. Ҳатман ира дафъа мо дига хе пешвоз мегирем. Пешвози мо дафъа Раҳмонов бият таърихӣ мешава. Дунёи барои дунёи диктатурӣ, барои дунёи золимонаи кишварҳо дарс ибрат мешава. Ин дафъа кор бори мо дигае масъулияту дигае мақсад нақшо мо. Иншолло, золим дига Аврупо омада наметавонад, тамом. Акай Ҷамшед, ман эмон дорам ба ин мубориза, мумкин ман эмон хеле ба Худованд эмон дорӣ, ба Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам эмон дорем. Ман ба ҳамин мубориза эмон дорам, ки иншоаллоҳ и падарсаг мешканад, иншоаллоҳ, ака. Ҳатман, ҳатман, бародари азиз, бале. Ту бидон, бигӣ ки, ака, ман валлоҳи қасам, биллоҳи қасам, нафаси зиёдтӣ шавад ку, ман тайёрам уже. Ями нафас дар Тоҷикистон, ями нафас тайёр шавад, ман худам военный хизмат кардагим, ака. Бисёрай, бисёрай, бародаро, дӯсто, ташаккури зиёд, Худо шоҳидай. Инами аз чанд рӯз пеш аз чанд бародар аз сафар кард. Бисёрай касое ки, як дақиқа, бародар, бисёре дӯсто азизое, ташаккури зиёд. Шояд мо шуморо аз Тоҷикистон тамошо дорем. Бародари азиз, ба қалбу дилу ҷигарму дӯстон медорам, ба номи Аллоҳ. Шумо имрӯз аз дохили Тоҷикистон мақсад тамос мегирем, чиз дар кори равон, ҳар коре ки ҳестем ку, мо, бародари азиз, имрӯз наметавонем ба ин чеҳраи ошкор наздик шем, чунки золим чеҳраи моро аллакай мешноса. Фикр куненда, ман як нафар мерам, дар муқобили як мия 50 нафар. Ин мақсад маълум е ба ҳама, ки зури ма ба 50 нафар намерасад, ба ҳам се, чор, панҷ нафар шояд бирасад. Бибинед, бародар, ман оҳаниам нестам. Шумо дӯсто, бародари азизе, ки имрӯз моро қалбу намедонам фикр, ҳар роҳе ки боша, қабул кардагиен, нури дида, тоҷи сар, бародари азиз, муваффақият барои ҳамаи миллат, ки шумо тайёритона хуб бибинен барои як рӯзе, ки миллат бояд бихеза, айдасти золим хича озод куна. Ин еми рӯзода тайёр бошен. И шояд паданалат бикиша, қатл куна, айбайн бара, шояд ягон макр партоя, бикафона. Бародаро, золимай, диктатурай, ҳар роҳ, ҳар кореро ки биёваку истифода мекунад барои дар курсӣ монданаш, чунки и дар берун роҳи грез надора. Мардум дар берун аллакай чеҳраеро ба тамоми дунё и бародаро ошкор кардагианд. Мутмаин бошем, бародарои азиз, ки озодитон наздикай. Хоб, бародарҷон, саломат бошед, сарбаландӣ. Иншоалло, ҳами Аюба ку, ман ягон зод одама кор надорам, яке Аюба, яке нами Бохтария ку, ма биёвам ку, иншоалло, ӯ дигар намуд кор мекунам катибу. Ҳозир, бародар аз дар кадом, дар ҷой, дар дохил ё дар берун? Дар берун. Дар берун, дар Русия ё? О. Ҳамин худат мақсад ба ин бародар Алмаз Мамади, ба дигар бародарон боварӣ дорӣ сидқан? 100%. Номрои ҳамин Алмаз, номрои Алмаза бинавис. Ҳам хеле одам як ҳамо меоз, ҳама суҳбатҳо ки ман кӯтоҳ бинавис. Алмаз, номрои бародар мада равон кун. Тамом, Худо нигаҳбону, дар тамос, бародари азиз, зинда бош. Худо нигаҳбон, бародар. Иҷа ки истеъфо Раҳмонов ба чеҳраи ё ки камерата бикиш, бародари азиз, ё ки мехоҳе ки ба чеҳра баромад кунӣ? Алмаз, чӣ гап пайда студия, бародари азиз? Ман шояд хурид шудам. Ба чеҳра набоша, камерата бикиш, бародар, мебардорам. Истеъфо Раҳмонов, бифармо, бародари азиз. Ассалому алайкум, бародарои азиз. Ва алайкум ассалом. Мо якум бора ака дар ҳамин шабакаи шумо медонем. Истеъфо Раҳмонов. Зинда бошӣ, бародари аз, якум бор боша, бародари азиз. Рости ман на ҳар чиз дар фикр та қатъия рафиқ ҷуръат гап мезанӣ, ӯ кору бору шахсии шумо. Имрӯз дар майдони сиёсат омадӣ, бародари азиз. Ҳамин золими имрӯзаи Раҳмонов, бародари азиз, чӣ гуфтанӣ ба мардум, чӣ нашунавонданӣ? Биё, бисмилло кун. Права гум шава, безор шидем я бора. Бале. Тамом. Манам, ман ҳадафи ман чия, бародарои азиз? Нами видео кардан, намҷа баромада гап задан. Ман мехоҳам, ки шумо бубурое, биге, ки мо Раҳмонова қабул надорем. Бале, бале. Намедонам, Кабирира қабул дорем, Суҳроби Зафара, Алмаза қабул дорем, як каси дигара қабул дорем, марҳамат. Ё боша, давлат демократӣ вақте мегӯям, бояд фазо озод боша, ки мардум касе агар ту тарафдори Раҳмонов бошӣ, бигзор тарафдорӣ ки, ягон мушкилӣ надора, не ки ба факти далел мо саволат метиҳем, дар савол ҷавоб бидиҳед. Шумо савол бикунем, дар саволои шумо ҷавоб бидиҳем. Раҳмонов ҳеҷ И кор беномусҳо накард. Ягонташ савол надоранд, ягонташ гуфта ҷавоб дода наметавонанд, ҳамаш аз саволо мегрезанд. Бале, бародари азиз, чӣ кор кунем? Раҳмонова истеъфоша талаб кунем, тамом, не? Бале, истеъфо Раҳмонов, лаънатӣ. Истеъфо. Истеъфо ва сарнагунӣ, золим Раҳмонов. Омин. Ба як истеъфои мардум фикр нак, ки як қисмия мега бра бра, не. Мо ҳамавақт ҳам тарафдори истеъфо мети, қотил, ҳам хушрӯяк ҷавоб мегардонӣ ба ин корои кадагӣ, чётко Бародар по пацан Ҷамшед, дар студия мегардонӣ одам як ин 10 корое ки дар нафар ҳаққи миллату. Бародар Ҷамшед, дар студия одам бисёри бад шидагай. Хай, бародар, контрол ки, бирор дига шабиёр, охи дар дастай ман чӣ Худованд кунам? нигаҳбон ту боша, ака. Бародара гӯм, ки охирун сухан та бигӯ, бародари азиз. Худованд Иншолло ки нигаҳбон ту боша, ба ҳамаи мардуми шарифи. Худо Биё, хай, Алмаз, ягон одам дигар қабул кунем, бародари азиз, ки ягон мақсад хайрхушкат бирори дигар. Бародар Муслим ҳамиша хеле чӣ жда дошти, бифармо. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Истеъфо Раҳмонов, истеъфо Раҳмонов. Истеъфо Раҳмонов, ина. Э, золим, э, золим, Дар э, ҷону Раҳмонов, музада. Шарманда, не дақа, бародар, э, золим, шарманда, э, одами дуромаги, истеъфо, золим, истеъфо, золим, э, бумбре, мардум намехоҳад, мега, брат, дафша ба дандонот қабидаӣ. Ҳамиҷа бин, ҳамин қа гап задем, як та та чоплус омад, ҳамво ҳам кози сафшон, Алмаз, аҳамияти кам шидиянд. Ҳозир ҳаминам мегӯм, ки инҷа 1000 одам қариб мора, ҳо, ду нафар кам, 1000 одам моро тамошо дорад. Нахо як одаме набоша, ки ай Раҳмонов, ҳамин ҳукуматиён аз самом деле шумо моро гӯш намекунед ё ки худтона ба девонагӣ дохтагӣ. Рӯе суҳбат кунем. Мо даъво сари Рустами Эмомалӣ дорем, даъво сари Озода дорем, даъво сари Раҳмонов дорем, даъво сари Рамазон Раҳимзода дорем, биёе СС Ятимов, даъвои на инора мо дорем, ки биёиҷа қати мо дар саволои мо ҷавоб диҳе. Агар ҷавоб наметиҳем, мо меоем имрӯз ба пага шуморо истеъфотон ай пеш талаб мекунем. Ба ҳамин хотир бирои камкамаки суҳбат кунед, ки вақте ки ба мо омадем, дигар учен арақ мекунед. Иншаллоҳ, наздик ҳастем. Охирин сухан, агар ягон чи гуфтанӣ бошӣ, иҷа дар вай бисёри студияда одам бисёре. Бародар, нумта алиш намекунӣ, Озода наместаро, Озода навистагӣ, илтимос, нумта алиш ки, хуб мешӣ. Биё, Ба Худо тамом нигаҳбон боша, мардуми бародар, зинда бош. Тоҷикистон Дигар одам гуфтениам, ки истеъфо талаб кунад. Тамом, истеъфо, бале, бародар азиз. Алмаз, оперативный бародара чӣ кардӣ? Хайриш ки, худоҳофиз, як кас овардӣ. Бародари азиз, камерата бикиш, шӯи Озода, илтимос, камерата бикиш, бибардорумад. Салом алейкум, бифармо. Ва алейкум салом, салом алейкум. Бифармо, бародари азиз. Акай Ҷамшед, шумо да як савол дорам. Салому алейкум аввал ва раҳматуллоҳи баракату, бародар азиз, бифармо. Ва алейкум ассалом. Ака, наму як падари қирғания ку як рӯз гуфтӣ, дар бораи ман як видеои дига кунӣ, як, короче, маззата мегрезонам ку, ҳамура мо жда дорем, дар бораи шумо видео кард. Ман, ака, ӯ материал тайёрай, ҳозир иншолло вақт соатш мия, шумо ҳам чизо, бародари азиз, бозам бигем, зиёдтар мебинен. Хоб, ҳамун муддата мо ҳам интизорем, бародари азиз. Мо ёд дорем, хуб, чӣ гуфтагем ва кадом чиро ба ӯ пешниҳод кардагем. Ҳатман, бародари азиз, рӯз соатш меяд, ки шумо ҳамро бигем, серангтару хубтар мебинен, иншолло. Мутмаин бош, бародари азиз, худо шоҳиде, чи дар дасти мо тайёрай. Фақат, бародари азиз, дар ҷои гапш нестай, мара туғрӣ бифаҳм, хоб. Гап нест, ака. Ман нав дромагим, короче, там тарак чидаем барори кор шумода. Аллоҳ нигаҳбон. Зинда боши, бародар, худо шумо, Аллоҳ нигаҳбон. Биё, Алмаз, дига бародара дохил кар. Бародари азизи ман, ки боши, ҳамҷоз як нафар буд. Салому алейкум, пайваст кунед, бифармо, бародар. Ва алейкум ассалом. Ҳозир дуромада будам, акай Алмаз. Бародарҷон, як чиза кам мегум, мебурам, дигар ғамто наметавам. Як муфаттиши ҳароми паданалат, э ами ки Юсуф Раҳмон, э худованд ҷазират куна қатъии муфаттишот. Мирзозода Меҳриддин як чизша нақл кардан ку, валлоҳи қасам, ай мара гирьям омад, ки имрӯз Тоҷикистон аби дар дасти, короче, акай Ҷамшед, дар ҳами ӯ бадбахт муфаттиш буд дар ҳаму минтақаи Кулоб як 3-4 сол пеш шида буд. Дар ҳами чи раҳи Данғарада нӯҳ нафар одам мурд, нӯҳ нафар, ба сабаби ҳаму як бачаки ёш, ҳаму гунаҳгори асосӣ ба сабаби ҳаму шидагӣ буд. Ана урак ами хеле будая, акай Ҷамшед, ами қонунгузорида, ки мақсад одам мурдагия зинда, мақсад суд мекунанд, делара маҳкам мекунанд. Ҳамура хулас ба сабаби ҳаму будай, ҳамура 16 сол, ҳаму одаме ки мурдай, 16 сол чӣ мекунанд, делара маҳкам мекунанд. И бадбахти худозада вақти сари вазифа меояд, товба кан, парвардигор, э акай Ҷамшед, бовар мекунӣ, бадбахти муфаттиш аби ки калимаи данаму дела калимаи марҳума намедона, ки марҳум яъне одами гузаштагиай. Хулас, ҳамо акаша адресоша меёва, файродш мекуна. Инами соли 2020 буд, кай буд, барои 30-солагӣ инаи калағавси ҳаром Аминсия гуфта буд ку, акаша файрод мекуна, мега ки дар пеш Аминсияй ана ҷура хайна, короче, ҳами 16 солай на 8 солай, ҳар чанд шиштай, 5000 доллар биёр, ман амира Аминсияра туғри мекунам, биброя. Акаш мега ки, акаш нақл ҳамин чиза мара як ду сол пеш нақл карда буданд. Акаш мега, хай, аввал ма гӯшш кам, гӯшш кам, гап зад, гуфтам ки бародар, ман надорам уқасум. Баъд мега, хай, дод вой агар дар кабинеташ, ки ту чӣ хел надори сум, нахо фарзанди падарат барои ту чӣ набоша. Мега ки, баъд гуфтам ки рафиқ муфаттиш, як бор ҳамун делара бихонен, ӯ додари ма ҳаму ҳаму ҳақиқатан да ба гуноҳи додари ма чи нек, додари ма ҳаму аварияда мурдак, чӣ хел мурдак. Мега, ҳамунҷа нигоҳ кунед, марҳум нависондагия, ҳамунҷа калимаи марҳум, марҳум яъне одами мурдагира. Ба номи парвардигор, ая тараф зиқ меша, ая тараф хандат мегира, ки э э ки Юсуф Раҳмон, худо ҷазират куна қатъи ин муфаттишое ки имрӯз дар болои мардум монда, яъне ки охи прокуратура и ай ҳама мақомоти баландай. Нигоҳ кунед, бародаро, ки то чӣ дараҷара системаро ҷазир кардагиянд. Ҳар як сага, ҳар як чиро оварда дар сари вазифа мондагиянд. Бародари азиз, як чиз мегӯм: дар шохаву сохтори давлатдорӣ, бародари азиз, бибин, ҳукуматай, кумитаи амниятай, хоб, додситон мегӯем, прокуратура, ияй, вазорат корҳои дохила, ё, бародари азиз, бояд инсонҳое бошанд, ки хондагӣ, басавод, ҳамун кору бори худшона, бародари азиз, бояд аз ёд бидонанд. А ҳолатҳо фарқкунанда ҳай. Масалан, як кас ҷанг мекунад, мезананд, мекушанд, меоранд, мебаранд, аловай неке бояд ҳамун соҳаи кори худта бидонӣ. Ҳамиай, бародарои азиз, шумо удивительно, масалан, ҳайрон намонем, ки барои чӣ хеле ай Раҳмонов гиҷора хонд ё ки Рустами наркомани саграш гиҷора хонд. Оман имрӯз дута вазифа дора, оли на биромада раиси шаҳрдор қати мардум нехе я бор нашида, ранги не мардбача нехе гап зана. Не, ман ҷавоб метам, ки байни муҳоҷиратм, байни дарбадарим, байни қадар мақсад ҳаёт магузарондан мардум бия бишинед яҷо. Ман қати мардум тайёрам савол ҷавоб карда, ба ҳам мантиқу ақлу фаҳмиша, ки ҳарчи касе ҳарчи мехоҳад мепурса, бе ягон масъулият. Шумо ҳайрон нашен, шумо камера бибанден. Ӯ рӯзе ки хес мардум хесе сарнагуншон, яънимашон карден, оварден одамои басаводу баақла дар вазифа шунонден, дарша ҳуй монден. Ҳамун соати корӣ паданала дар ҳамин ҷа бош, мардума қабул кӯ, пул мегира, мардума бахша қабул мекуна, бахша мегира, биги мардум чапаш кам кабинет ро дар бере партош, тамом. Хоб, бародари азиз, ине рӯзоро бояд мо орзу кунем. Саломат бошӣ, бародари азиз, Худо нигаҳбонат бошад. Алло нигаҳбонтон бошад, Худованд дар муборизатон муваффақият, бародаро. Ташаккури зиёд, бародари азиз, шуморам Худо нигаҳбон. Алмаз, бародар. Борис кумара. Хай, Алмаз, бародари азиз, ана худат қатъи мардум хай суҳбат ки, бародари азиз, чақчақ ки бо ман. Иншолло, ки вақт пайдо кардам, бо дар тамосем. Чӣ гуфти, бародари азиз? Ҳар касе ки ҳам бачаҳое гуфтанд, ки номерои мара, ман рости гап номером аз ёд намедонам, номерои ҷамъ навистанад, номерои мара партошоне, ки номеро шума дар равон. Худо нигаҳбон, мара хориш ки мардум дастгирӣ, лайк, класс дар бари бародар Алмаз бошен. Ин бародаро имрӯз ба ёрдами шумо, ба навистани шумо, ба лайк шумо, ба тамоме ки имрӯз шумо ёрдам мехоҳем, бародаро, ҳатто дар намозотон дуо кунем, бародаро, ки мо ниёз дорем. Бародари азиз, мо дар як роҳе ҳастем, дар як сафаре ҳастем, бародари азиз, ки хатара, марга, киштана, дизидани, ҳар коре ки режим мехоҳад ки бадӣ кунад, бародари азиз, ҳамун болои мо касое ки на чеҳрамо ошкора, шумо моро дидесен. Илтимос, бародар, бародаро, мардум дар бари бародар Алмаз бошен, дар ҳолатҳои тангӣ, пастӣ напартоен, нагрезен. Мутаассифона, баъзе аз касо ба ном мубориз дидатон мешавад, занен, марден, миен дохили мақсад кишварҳои тинҷ, зиндагитон хуб мешавад, макр, ҳилаву найранг мекунен, и одам ба одам ҷанг медозен. Ҳадафтон муҳим, мақсадтон ҳамея, ки айбари муборизо дур шен, чунки дар ин роҳ мақсад мутобиқат кардан, тоқат кардан, мубориза бурдан хеле мушкилай. Хоб, и хеле макоро, и хеле касое ки меян истифода мекунед, Худо аввал шуморо ҷазир кунад, ки ай нону, ай пулу, ай намедонам ақли мубориз истифода мекунӣ, баъдан зиндагит хуб мешавад, хита янима мекунӣ, мерай ку ҳамун нолаи фарзандат мехӯра ку, ҳамун ба фарзандат ҳаром бод. Ҳамун пуле ки равон мекунӣ ку ба ватан, ҳар касе ки мехӯра, акатай, додартай, муллоай, намедонам, ҳомияй, ҳаром бод ба ҳамун касо, ки ту айнои мубориз омадӣ, истифода кардӣ. Хитоби асосӣ ба мардум: дар ҳолати тангӣ, пастӣ, бародаро, дударакатон напартоен. Худо нигаҳбонтон боша. Иншолло, ки дохил шум, Алмаҷон, мо суҳбат мекунем. Ташаккури зиёд, мара хориҷ. Майли, Худо нигаҳбонат, бародар Ҷамшед Бадиҷа, Худо нигаҳбонат. Бародарои азиз, касоне ки инҷа ҳасте, лайкотона бигзоре, тай 1000 нафар тамошо дора. Бародарои азиз, фикри назартона метавонед дар коммент бинависед. Касоне ки наметавонед суҳбат карда, бародарои азиз, метавонед ки ягон савол боша бинависе, мушкилӣ нест. Ман танҳо занги ватсапӣ қабул карда наметавонам, барое ки камтар мушкилӣ дорам. Ин рақамо ма метавонед ки дар личкам бинависе, иншаалло ки ҷавоб метиҳам. Чӣ гуфтаниям, мардуми шарифи Тоҷикистон, хоҳиши ман ҳамин ки биёед дастгирӣ бикунед ҳамаи мухолифоро, на танҳо мана, ҳамаи мухолифо, касоне ки фикри назараш ба шумо маъқулай. Мисол, ошхонаи Бурак, например, ошхонаш дар шумо маъқулай, не Бурак, ҳама чизаш дар шумо маъқулай, ки чӣ хеле авқото тиёр мекунам. Барномаи ман маъқултунай, барномаи Наҳзат, барномаи Паймон, барномаи 24, барномаи Ватандор. Бародарои азиз, бояд мо як коре бикунем, ки тағйир битиҳем давлата, зиндагии худмона хуб бикунем. Бояд мо коре бикунем, ки зиндагии хуб дошта бошем ба мисли давлатҳои пешрафта. Чӣ ба мо наметонем ҳамин кора карда? Барое ки ман дар як чиз ҳайрон мешавам, ки чӣ ба дар мо дига Рӯдакиву Сомониву, намедонам, Носири Хисраву Айниву Бедилу Шерозу дига ино пайдо намешаванд? Барое ки ин ҳукумат, шумо медонед, ки мактаби дуруст надорад, маорифаш дар сатҳи як пасте ҳаст, ки дигар намехоҳӣ, ки фарзанд ҳамонҷо бимонӣ, бихонад. Мо дар вақти фарзандои ман дар Тоҷикистон мехонданд, ҳар рӯз сум шу мегуфтанд: суми парта биёр, суми, намедонам, ремон биёр, суми тапак, тапак айхона бар, намедонам, суми кимир бар, моҳона сум биёр. Амихела ки дар Аврупо омадиян, як бор нагуфтиян, ки падар, сум бите, ки барои мактаб сум меган, барои, намедонам, барои фалонҷо сум меган. Ман барои ҳамин гуфтанием, ки бояд мо коре бикунем, ки битунем як коре карда. Бародарои азиз, як дақиқа, мардум, як дақиқа, ман перестановка мекунам. Бозам салому алайкум, бахшиши зиёд, иҷа як мушкилии техникӣ шид. На, хош, бародаро, метавонед, ки ба ҳамин ссылка е, ки гузоштем, дар комментам ҳаст, дар комментам ҳаст, дар ҷое ки барномаи 500 плюс навистагиа, унҷадам ҳаст, метавонед, ки ба ҳамин ссылка ворид ше, ҳамсӯҳбат шем. Барномаи мо тақрибан 15-20 дақиқаи дигар давом мекунад ва худоҳофизӣ мекунем, бародарои азиз. Хош, иншоалло, ки ай рӯзи душанбе мо барномаи 500 плюсро оғоз мекунем. Ин ҳози таҷрибавие, ки чӣ кор бояд кард, минусҳо плюсҳоша бояд бифаҳмон. Иншоалло, ки барнома ҷадидтар мешавад. Барномаро мегузорем, дар бораи ҳамун чиз фақат суҳбат мекунем. Ғайр аз ӯ чиз касе ки меояд, ягон чӣ мега, мебурояд. Ҳар кас фикру назарша дар бораи як мавзӯъ мемонем, дар бораи ҳамон мавзӯъ суҳбат мекунем. Хош, чӣ гап буд? Ташаккури зиёд, бародари азиз. Салому алайкум. Салому алайкум. Бифармоед. Умедворам, хуб ҳастед, бародар мусалмон. Як хоҳиш дорам. Бале, бале, бифармо, бародар. Як яҳудӣ бача аст дар Израил, ҳамон гапҳои қабеҳ задааст нисбати пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу васалам ва Қуръони Карим. Хоҳиш мекунам, онро паҳн кунед, ки дигаронам бинанд. Бародари азиз, ягон маҳал, ягон маҳал яҳудӣ ба мо бародар набуд. Яҳудӣ ба мусалмон ин ягон, уно моро ягон бор ташаккурӣ намекунанд. Уно имрӯз мусалмонои дунёро кишта содиянд. Ман намегӯям, ки бародари мо буд. Уно фақат уно нафрат бояд кард, уноро бояд фақат лаънат хонд, фаҳмидӣ? Баром гуфтистам, ки кадом бародарое, ки дар Израил ҳастанд, чораи ҳамун. Лаънатиро бинам, беҳад гапои ноҷо задааст. Бародари азиз, ино бисёри баданд. Инора мо, бародари азиз, як чиза ман намефаҳмам, да, мардим мо як чизе да фикршона сарф мекунанд, ки мо якум бояд ватани худмона хуб кунем, баъд ихелаки одамо инора пайдо карданаш осоне, бародари азиз. Мо бояд мушкили вазбинтарин да мо чие? Мушкили ҳамине, ки бояд мо Раҳмонов байн бибарем. И одамое, ки ҳар чӣ мегӯянд, и дин бесоҳиб нест, бародари азиз. Худованд и динша ҳифз мекуна, нусрат метиҳа мусалмонора, дар охир мусалмонҳо пирӯз мешаванд. Ба ҳамин хотир шумо зиғ наша, ки он мебуроя, як кас Қуръон алов мезана, як кас мебуроя, намедонам, масҷид чапа мекуна, ягон кор мекуна. И шахсҳо, бародари азиз. Ҳамун бача худаш тоҷикай, охи тоҷикай, гапҳои беҳад безеб зада. Ҳамин рӯз нашр кардан записҳои телефониша гӯш кардам, хеле надошт, хеле ноҷор шудам. Сайдалӣ, бифармо. Салому алайкум. Ҳозир кума, ҳозир ма баъдтар бо медром, я проверка кардам, бародар. Тамом. Пага ҳам дорӣ? Пага ҳам дорӣ эфир? Ман нав регулировкаш кардистам. Бародари азиз, ман то рӯзи душанбера ҳар рӯз дорум. Бар рӯзои душанбе соати 6-и бегоҳ фақат метавонам 1-ду соат барнома бабарам. Ҳозир намихе барои проверка ман мегӯм, ки бифаҳмам, ки наушник чӣ хелай, студиям хубай, намедонам, тарзи қабул кардани одамҳо, ҳамин чизҳо мехоҳам. Ҳозир ҳар рӯз 2 соат, як соат ҳамихе мехоҳам бигзаронам, ки бифаҳмам. Фаҳмидам, хуб фаҳмидам. Ман ҳаму ман регулировкаш кардистам, бо чӣ мекунам, ман медурам, хуб. Тамом, худо нигаҳбон. Хоб, саломат бошед, ба шумо муваффақият. Рафт. Майли, бародар мусалмон. Хоб. Мегӯй, худоҳофизӣ мекунӣ, не? Албатта, албатта. Худо нигаҳбон. Ҳамин қадр гап доштум, мақсад гап задам. Хайр, бо иншоаллоҳ бо ҳам ҷудаем. Бародар Шаҳбоз, шумо чизеро бо иҷозат надоде? Шаҳбозов, бародари азиз, оҳа, биё. Худо нигаҳбонат, бародари азиз. Салому алайкум, фармо, бародар. Салом ки боша, гӯш ки, бародар. Ҳар як ҳукумат, ҳар як давлат, ҳар як ҳизбҳои сиёсӣ дора мухолиф, дора мувофиқ. Ҳамхеле аст? Бале. Барои чӣ ки ҳозир ман мухолифи шумои ман дуромадам, мара меброрӣ, гап наметиҳе, таҳқир. Бародари азиз, шумо олия дақиқа, шумо овозтон набуд интернет вақте Ҷамшед ҳаминҷа буд, ҳаминҷа буромадӣ, суханронӣ кардӣ, не? Бале, бале. Барое ки интернетат хуб набуд, бародари азиз, барои ҳамун хотир бировардемат. Марҳамат, ҳозир овозат хубе, бифармо. Гапи ман ҳамин буд, ки Ҷамшед мардума таҳдид мекунад. Яъне шумо қабул надоред, ки баъд инами билфарзе, ки ба ҳукумат ҳам омадӣ, бо мухолиф дорӣ дар дуруни ҳукумат. 60-70 дарсади аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин ҳукумати қонунӣ тарафдорӣ дорад. Баъд шумо ҳамин Бародари азиз, Раҳмонов ғайриқонунӣ раис ҷумҳури Тоҷикистон. Шумо конститутсияро медонед чи, ай, бародари азиз? Медонам, қонунӣ, ай, бародар, чӣ ғайриқонунӣ? Чӣ хел дар давлати демократӣ як инсон ай ду бор зиёд ҳаққи раисҷумҳуриро надорад? Раҳмонов чор бор, панҷум бор шай ки раисҷумҳур шуда. Сарқонуна маълум мешавад, ки хондагӣ нести, бародар, тағйироту иловаҳо дуровардагиянд. Бародари азиз, Раҳмонов барои худаш, барои фоидаи манфиати худаш тағйир илова кард. Чӣ ба агар ман раисҷумҳурам, ман раисҷумҳур, ман раисҷумҳур бошам, ба манфиати худам биёрам? Парлумон қабул кард, мардум. Бародари азиз, Раҳмонов парлумонда кияй? Ту ман як бор биё, ҳамон одамо, ки дар дари парлумона номошо наметавонӣ гуфта. Раҳмонов конститутсия ба таъби дили худаш кард, ки дальше беста. Бародари азиз, мефаҳми ҳамин чиза? Бародар, мақсади гап ин ки, яъне ҳамин чиз вуҷуд дорад. Туғрӣ мегӯм, қонунӣ вуҷуд дорад. Раҳмонов Қонуни байналмилалиам эътироф президенти шудааст. ғайриқонунӣ, бародари азиз. Раҳмонов президенти ғайриқонунии Тоҷикистон аст. Ин чиза дуруст бифаҳм. Мебахши, ман ҳами бача қади гап занам, гапи ҳамида дуромадам. Гӯш ку, мана та айноми 60-70% Тоҷикистон гап назан, фаҳмидӣ? Дай ҳами последний выбор шда, ин ҳами последний выбор шда, мо дар пеши мактаб зиндагӣ мекунем. Гуфтанд, ки 4 рӯз ё 5 рӯз пеш нам коғазошона тақсим карданд, гуфтанд, ки мактабда интихобот мешавад. Рӯзи интихобот, ба номи Худо, ягон кас набуд. Оказывается, як моҳ пешакӣ муаллимо айтани ҳама даст мондагиянд, фаҳмидӣ? Вақте ки лишташта ман мима мактаб гузаштам, охранник буд, соат 4-и обед буд, ну, после обед. Гуфтум: «Ака, ирӯз интихобота иқа тишинай». Омад пешам, о саа, гуфт, ки: «Э, апаҷон», гуфт, «и як моҳ пешакӣ мо айтани ҳама даст мондагием». Ба ман гуфтум, ки коғаз, гуфтум, дар хонаи ҷанна, гуфтум, бира айдан тиреза биёр. Гуфтум: «Чикор кунем коғази шуморо?» Гуфт: «Партош, бурава». Гуфт: «Ҳар сол ҳами хеле мекунем». Гуфт: «Инами муаллимо», гуфт, «даже мана маҷбур карданд». Қариб 2 ҳафта зиёд шиштем айтани. Медонем, мо чанд маҳаллаем дар уҷа, айтани ҳама овоз додем. Гуфтак: «Барои чӣ ки шуотон дар Россия?» Гуфтак: «Яхела занакотон аку набиёянд мактаб». Гуфтум: «И хеле нест выбор, бояд ҳар як одам ай 18 сола боло биёяд, худаш интихобот кунад». Эй, гуфт, интихобот чанд сол шуд, 30 сол шуд, дар Тоҷикистон ҳами хеле як моҳ пешакӣ. Давай, айнуми ҳама имзоро биёри, иҷа тайёр кун, мо мебиёем, мебарем. Ӯ 4 рӯз, 5 рӯз пеш, гуфт, омада. Ба гуфтум: «Ба ин коғазҳоро барои чӣ тақсим кардӣ?» Гуфт: «Ха, баъд тақсимш мекунӣ, охи, барои реклама». Барои ҳамин айноми 70% ман ҳами қашадам ку, ман таи 50 додам, ҳами қашадам. Ман ягон бор дар ӯ овоз надодам, авлоди ман дар ӯ овоз додагӣ неста. Коғазҳои чанд солашон аку мо даронда партогим. Барои чӣ ки моро файрод накардиям дар интихобот? Айтани 70% гап назан. Як гапи дига: ҳоли одамо вая нагирифтиян, давлата нагирифтан, ай қиртиқи ё хеле нақаб. Давлата гирифтан, ба мо медонем қати ё чӣ кунем. Ту сразу ай қифи ё қиртиқи ёра нақаб. Ту хиёл кардӣ, ки агар ё давлата гиранд, ранги диктатор шаванд, мо хаб мекунем? Не, мада фарқш неста ӯ кия, Муҳаммад Иқбола, Ашурфай, Ятимуфай, кия, мада фарқш неста. Касе честно кор кунад дар давлат, анамучен мо хаб мекунем. Айноми 70% одам гап назан, ҳичка уда овоз надода. 70% медонӣ чанд кас намедона интернет чия? Ҳамин одами камбағал дар қишлоқ свет надора, интернет ай куҷо дора? Апаҷон, ҳаминҷа ман як чӣ бигӯм. И бародар, нигаҳ кида, худат мебурой, мегӯӣ, ки ягон чӣ мегӯй, ҳазор одам ин ҳаминҷа омодае, ки бироя, фаҳмиди, қати худат суҳбат кунам. Барое ки, бародари азиз, Раҳмонов ваъда кард, ваъда кард, ягон кор шуда вафо накард. Мана бу, ки се кори Раҳмонов ваъда кардагиша карда, ки ваъда карда накард ҳамун кора. Метавонӣ ҳамун чизоро, камбудиёро бигӯ? Камбудиёи чира? Ҳамин Раҳмонов се ваъда карда, ҳамун ваъдаоша вафо накард. Метавонӣ гуфта? Да ёд надорам. Ҳамин охирон дафъе, ки Раҳмонова худат овоз додӣ, чӣ ваъда дод ба мардум? Овоз додагӣ нест. Яъне барномааш васеъ буд. Гуфт: «Маоши муаллиморо мебардорем, сатҳи зиндагиро болотар мекунем, духтурора Пенсия бардоштан, 40 сом. Мебардорем». Ҳамин чанд хел ваъда кардан, ҳамун боло бардоштан. Ваъда кард, ки 92 миллион да самолёт мехарам, бо иқрига ай Хитой қарз мегирам, бо бачам мера қарз мегира, границара дар ӯ границаи, чӣ ном дора ӯ границамона, дар ҳамсоя метиҳем оста оста, барои чӣ ки ҳамун наркотикам бизнесам гузара. Хеле гап зани. Охир чӣ шумо метарсӣ? Барои зан буданат эҳтиром мегузорам. Раҳмат, ман пухта ҳеҷ нагуфтам. Барои зан буданат эҳтиром мегузорам. Яъне мо қати шумо, ман қати шумо наметавонем мо дар як сат гап занем. Ина фикрта задӣ, гӯш кардам, ҷавобта додам. Ин гапое ки ту мегӯӣ. Ҳамин ту қасам хӯр, ки ҳозир ту биромадай, даҳани пир, уверена гуфтеса, ки 70% овоз, 98% вообще-то нависондагӣ буданд, ки овоз дода, ё 93%. Ту ҳамин мара бо толи камтараш гуфтӣ. Ту ҳамин қасам хӯр, ки ҳамин 70% ҳавайда овоз додагия. Як қасам хӯр. Ман қасам намехӯрам, ман ай рӯи омор мегӯм. Омор, омора медонед чи шумо? Гӯш кун мана, гӯш кун мана. Як корхона ҳай, як корхона ҳай тарафи 82 да, ҳамунҷа як хеши ман кор мекунад. Гуфт, ки медонӣ мо чӣ хеле овоз додем, гуфтак. Просто омадан, гуфт, гуфтан, ки хоҳе на хоҳе ҳамун меша, ина коғазо гире, бланкора. Гуфтам, бо шумо соз бланка фикаре, мо ягон чӣ кардагӣ нестем. Хоҳе на хоҳе, гуфт, ҷаноб меша, ҷаноби ҷо намера. И хеле выбора дар ҷо дидаита? Нагу, ай номи 70% одам гап назан. Як гапи дига, ҳоли мегӯянд, ки ободия. Ман мехостам ин гапа гап занам, наштум, фикр кардам, фикр кардам, фуромӯш кардам. Ҳозир анакд омадам, мегӯм. Мегӯянд, ки ободияй, ӯ домое ки сохтесиян ку, хозни онамон бексабур сохтеса, ӯ дар шоти давлат нестай, ӯ бизнеси ӯ мардакай. Ӯ на ӯ замини Тоҷикистон ана хеле ғафз карда гирифтагияй, месоза, хонара мефурӯша, пула дар кисааш мезанад. Бо медони, ай мардум чанд қа қарздорай? Аммо пула даже идора карда натонистан, дуруш кардан рафтан. Мардум то ҳозира хонаҳои клета дар дуромадаи зиндагӣ кайса. Она худи диди барномаҳои Далери Имомалида. Беғарз ам Далери Имомалишка ёра снимать карда натонист, ҳама метарса, ҳама чиш мепӯшад. Баъд оди ҳам мардумишка наметарса. Ӯ бизнеси ма, ӯ бизнеси давлатӣ неста, ӯ пул дар давлат намера, шумо фаҳмед. Ӯ бизнеси бексабура, хусурбачаҳои нуҳум километрда, хусурбачаҳои президент, онамо домои нав сохтагия ку, унамо пул дар кисаи ҳамо мера. Шумо чӣ, ман намефаҳмам. Ӯ ободӣ раве мега, бизнеси ӯ. Ӯра ман агар иҷозат метиҳам, метавонам бирам замина ғафз кунам, гирам, қарз гирам ай мардум, созиш кунам, бу фурӯшам, фоидаша гирифтан гирам. Ба ҷои чор этаж 10 этаж, нӯ этаж сохтан. Ҳатто уҷада мумкин нест ай нӯ этаж сохтан. Ҷои овраҳай ҳамун нӯҳум километра мумкин нест ай нӯ этаж сохтан. Чор этажам мумкин аст, панҷ этажа. И бародарам мегӯм, ки ту мана бугӯ, ки Раҳмонов чӣ ваъда кард, накард. Чихе шумо тарафдоре, ки намедонед? Агар касе тарафдори мана, мақсади мана намедона, тарафдорӣ накунед, ман хоҳиш мекунам. Раҳмонов чихе тарафдорои таан, ки намедонанд, ки ту чӣ ваъда додиву кардӣ ё ки накардӣ, намедонанд. Э, бародарои азиз, куркурона як одама интихоб накунед. Бале, бале. Алмазҷон, ё уже хата аку воҳимашон гирифта, ки ту президент мешӣ, ё иха воҳимашон гирифтагия. Шумо ҳоли аввал ӯ диктатора дафне, баъд президент. Одамои ба ақл медонанд, ки рамонанд, алмаса монанд, вайша вайша панҷ-шаш одама мардум касера выбирать кунанд. Ё уже хата уже чеҳраи президент. Не, ман дига одамо ҳози агар ҳами ягон мухолифа диде, ки даъво дошта боша, ки сараза, ки ман мехоҳам раисҷумҳур бошам, баро ки мардум меган, мардум ин гапа кам мегӯянд. Ман мехоҳам, ки дар фарҳанги сиёсӣ, ман дар фарҳанги сиёсӣ ҳамин мардум ҳамин чиза биёрам, пиёда бикунам, ки ҳамин мардуми тоҷик даъвои президентӣ дошта боша. Ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ҳақ дора ай 30 сола боло, ки номзадӣ худша бигзора барои президентӣ. Агар дар Тоҷикистон маълумоти олӣ дошта бошанд, ҳадди ақал 10 соли охир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бародари азиз, агар чима қонун ай 30 кард, қонун ай 30 сола Раҳмону барои писараш фуровардаш, ки якам 35 буд, ози 30-аш кард, ки ай 30 сола боло ҳар шаҳрванди Тоҷикистон ҳақ дорад, ки номзадӣ худша бимонад. Ман барнома дорам, бародари азиз. Ман мехоҳам, ки як кор бикунам барои ҳамин давлатам, барои ҳамин миллатам. Кумана ки Рустами бес, як дақиқа бес. Барномаи Рустам чия, ки имрӯз меояд, президент шидания? Ту метавонӣ гуфта барномаи Рустама? Рустам меояд, чӣ кор мекунад? Ойликои мардума хуб мекунад, намедонам, света 24 соат мекунад. Чӣ барнома дорад Рустам? Ина ман барномаам ҳамина, ки 500 сомонӣ метиҳем то синни 18 сола, света метиҳем, ГАИ айбайн мебарам, фасод айбайн мебарам. Ман ҳамин корҳоро ваъда дода шудам. Рустам ё Эмомалӣ. Бародари азиз, гуфта ҳамин Раҳмонов чӯ мега, ӯ намекунад. Вақте ки мегӯй, намекунӣ, бародари азиз, бира охи, тамом. Алмаз, илтимос, гӯш ку, ака. Янами тарафдори ҳамо, короче, диктатор, гӯш ку мана. Ина нигаҳ ку, барои чӣ ҳамин президенти мо 7 сола ё ки 5 сола президент мешавад, 50 сола, 45 сола пеш договор мекунад Хитой қатӣ, ман намедонам, Русия қатӣ, унам границара, унам военныйра мебиёрад то соли 45-а. Барои чи ӯ ҳақ надорад? Ӯ только ҳамин чанд қай президент интихобш кардагиан, анамуқа ҳақ дора договор куна. Ай ӯ зиёд ман намедонам, ӯ чи ба 20 сол, 30 сол пеш договор мекунад Хитой қати, заминора да ӯ аренда мекунад. Барои чӣ? И шартномаҳои байни давлатҳо ҳамхелӣ мешавад, и якмоҳа, думоҳа Дурӯғ намешавад. Э, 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 дурӯғ нагӯе. Дар рӯи қонун, любой қонун, инаме шаҳр ба шаҳр ман медонам, ягон кас, инаме ҳозир ман агар любой каса дар ҳаминҷа савол кунем, ки ай агар президент 7-сола ё ки 5-сола бошад, 30-сола договор кунад, ниму ақли гудак мерасад, ки ин кор мумкин нест. Ту чӣ Ақли си гудак сола ту мераса, уверенный шумо нести, ки намераса, 30 сол ки ира парлумон мекунад, президент намекунад, ира парлумон мекунад. Ай, дурӯғ нагӯ. Судам, духтурам, поварам, паррумолам, ҳамаш як одамай, Эмомалӣ Раҳмон. Эмомалӣ Раҳмон гуфт: намо одамам қа суроғ те, суроғ метиҳад, намо одама бидиз, медизанд, инами одама зулм кун, мекунанд, намо замина биги, да ман бите, метиҳад. Чизе ҳамин ҳамаде ҳамин кора прекрасно метоне, медоне. Барои ҳамин ҳақиқата гӯ. Яке ҳамин пага меғалти, мембирӣ, чӣ мембирӣ? Ҳақиқата бугӯ, ҳамин калат ҳам бигиранд. Агар э бачо, ман намедонам шумо чӣ хеле, чӣ ховтон мебарад. Ҳақиқата бугӯ, ҳамин чизе ҳамин авлод гӯ, ҳамин хе мешавад. Дурӯғ нагӯ. Кубиё, салому алейкум. Ҳамин ман чӣ хеле мефаҳмам. Ва алейкум салом, салому алейкум. Тибқи Бабаша, қонун хеле Ташаккур. Сози, саломатият соза. Меша, шукр. Камерата бикиш, бародари азиз. Ман чӣ мекушам? Ман намекушам, ман одилона гап мезанам, ман кас наметарсам. Ҳамин шумо Тарафдори савол пеш чӣ хидмат? Не, ту тарафдори пешвои миллатӣ ё? Конечно, ман тарафдори ҳукуматам, тамом. Ман дадорам гап занам. Ман чӣ, ай кӣ битарсам? Ина ина мара калон кун, ман кӣ битарсам? Ман кӣ битарсам? Ман кӣ битарсам? А, и блогера, ира ман мешиносам. Ин постоянно ӯ рӯзако нависонда Ман буд, ягон ки блогер нестам. ватанфурӯшо Ягон нависонда блогер буд, ки нестам. шери нара бине, Эмомалӣ қати президенти Ӯзбекистон салом мекунад, ин ҳамин канали ҳамиай. О, ман ӯра дида, ӯ Биё, бародари азиз, як дақиқа, як дақиқа бесте ку. Биё, бародар, фикри назарта бугӯ ку. Чӣ гуфтанӣ дар бораи мо? Шумо чӣ чӣ гуфтанӣ? хизмат ба ҳамин миллат кардем, ки имрӯз хеста хитон ҳамин қадар ҷон кандестен, занозанӣ дорен? Вообще ман нафаҳмидам, нияти шумо чия но ниятам. Нияти ман мехоҳам раисҷумҳур бошам дар Тоҷикистон. Як дақиқа, апа, як дақиқа. Ман мехоҳам дар Тоҷикистон раисҷумҳур бошам. Имрӯз одам ба худам ҷалб кардааст. Ман мехоҳам маҳбуби дили мардум бошам, мардум мана овоз битиҳанд. Ман барномаи хидмат дорам, пешниҳод дорам. Ман чӣ та гӯш кардам? О рӯз қатъи касе гап зади, гуфти, ки се дипломи сирх дорӣ, дар ватан кор карда наметавонӣ, правильно? Бале. Тра дар ватан, тра дар ватан, ай ватан ки тра сир кард, ки гуфт, ки бира ба дарғаша ё ки бира Германия, дига да бира маса дар ба дар бигард. Ки мана сир кард? Ман именно каси маса ҳамшароит. Мана сир накардан, мана намондан бубуром. Э, бародари азиз, мана сир накардиям. Мана бубурой. Нози дар нумуш буд Камолиддин Иброҳимзода, Камолиддин Иброҳимзода, начальник уголовно-розыскной ноҳия. Диплом. Тавба кардам, худо, ино дар таво интернет чу сустае, ки меоянд интернет. Лаба, лаба. И бачаи ман шинохтум, и як блогерай. Ӯ рӯз дар ҳамун Тикток буд, куҷо буд, ман дидам, ҳамун ҳамин тапаки мо қасум пӯшидагӣ мебия, президенти вай қати, ана Ӯзбекистон қати салом мекунад. Баъд дар поёнаш нависондагия, ки ватанфурӯшо, шери нара тамошо кунед. Бародари азиз, боз як дақиқа, апа, як дақиқа. Ҳамин бародари азиз, худ дар Тоҷикистони, не, худ дар Тоҷикистоне қарор дорӣ, не? Россия, не, Россияда, Россияда. Чӯ интернета дихе систа? Хайва хай, ман филмаш шавира хай, ман Россияда. Идесина Россияда. Ман дар як чи ҳайрон мешавам, ки шумо дар Россия рам чӣ ба интернети сис доре? Ҳамин тарафдорои Раҳмонов, касоне ки мегӯянд, тарафдорои. Тарафдорои мо ай Россия мебуранд, ягон мушкилӣ нест дар интернетчун. Не ки ҳамин тарафдорои Раҳмонов меояд ку, ҳама ту ба худо инамта интернетҳо ту систан. Барои чӣ? Сабаб дар чия? Ку буфармо, кайфи гапзанӣ ҳам мегрезонӣ, мефаҳмӣ? Инамҷа гап задааст, гӯям кайфи ин ҳами гапзанӣ ҳам мепаронӣ, ҳама интернет систия ки ма. Бародари азиз, шунидасони мара? Лаба лаба. Алмаз, гӯш кун. Гӯшу дорем. Овозам ҳастай? Бале, бале. Ина гӯш кун, бародар, инами худат мухолифи сиёсӣ нестӣ, худат хусумати шахсӣ дорӣ. Бародари азиз, ягон, валлоҳ қасамат ба ҳамин Раҳмонов, ягон хусумати шахсӣ надорам. Ман мехоҳам ки бирава, аз сари қудрат бирава, тамом. Ихе бугӯй ки ман Раҳмонова барои вақте ки барои калаи ғавсуш воли. Гӯш ки, бародари азиз, валлоҳ қасамат ба ягон инсон хусумати шахсӣ надорам, на ба мухолиф, на ба муқобил, мефаҳмӣ? Ман мехоҳам ки ватани ман раисҷумҳурш иваз шавад, зиндагии мардуми ман хубтар шавад. Ман ана ин чиза мехоҳам. Бародар, 95% ҳамин ба ном мухолифои имрӯза, ино ҳамаш мухолифои шахсии сиёсӣ не. История ҳар якташа бин, баъде ки як кас як чӣ кореш кард, акаша тирма кард, ё ки молша гирифт, ё тиҷоратша гирифт. Э, бародари азиз, бес, раҳмат ба падарат, бес ҳамиҷа, ҳамиҷа бес. Ҳами тира ҳеҷ корат накуна инами Раҳмонов, не? Ягон корат накуна, ту меброи зидиш гап мезанӣ? Светат бития, овот бития, ҷои корат бития, ҳамаи корта бикуна, мушкилиое ки чизе дар ҳами зиндагии инсонай, ҳамун корро барои ту бикуна, мехези зидди Раҳмонов ягон гап мегӯй? Ай ҳами соли соли Не, ҳо ё нест, дар савол ҷавоб те, бародари азиз. Ман тара ҷавоб додесам, ай ҳамун барвақт. Бародари азиз, туй нақл накун, майли, бугӯ ки ман мебуром дифоъ мекунам ягон чи, ё ки мегӯм ки не, ҳамаи кора ки бикуна, чӣ мебуром гап мезанам? Биё, ҳамин савола ҷавоб де. Саволат мантиқӣ нест, бародар, охи ман тара ҷавоб додесам. Бародари азиз, мегӯм ки Раҳмонов ҳамаи ҳами овод бития, светат бития, ҷои корат бития, ҳамаи корат хуб боша, меброй зидиш ягон чӣ мегӯй? Шояд бугум, шояд нагум, оли ӯ вақт ки шава ман мегум. Шояд не, конкретно ту мегӯй ё не? Шоядаш чия? Агар ҷанг намешид, греза намешидем. Ҳамин агар чуму бошара, ман сари қудрат биём, ҳамин забони тоҷикӣ мебарам, ки мардум дига агар чуму бошаву вай вай накунад. Ҳамин конкретно ҳо ё не, тамом. Хай, мешидам, ина мешидам, баъд шидам. Не, охир ина чун ман тра саволат метим, дар савол ҷавоб наметӣ. Вақте ки ту ягон камбудӣ надорӣ, дар ҳамин давлат зиндагӣ дорӣ, ягон камбудӣ надорӣ, ту зидди ҳамун президент ягон гап мегӯй? Хай, бояд нагӯй. Бародари азиз, бояд нагӯй не, нигаҳ кида. Бародар, аз замони оянда гап задеси, мо биён ҳамин ҳоли ҳозира гап занем, аз замони ояндара мон. Ман тара гуфтаистам ки ҳамин мухолифои сиёсӣ 20 солаи дар Тоҷикистон новобастаи ҳолати ҳамин Тоҷикистон бидан ва ё Шодӣ Шабдолов, Раҳматулло Зоиров, инамё то ҳозира мухолифанд, то ҳозира ҳам зинда будагиош. Яъне онҳоро ҳеҷ кор накарданд, беҳтарин зиндагиро доштанд, но мухолифи сиёсӣ буданд. Яъне ба ҳамин сиёсат розӣ набуданд. Бародари азиз, бародари азизи ман, ту мана бугӯ ки ҳамин мардам, ина ман биромадам мухолиф барои чи? Агар зиндагии ман хуб мебуд, ман намебиромадам. Ту мефаҳмӣ чиза? Мана динам поймол шид, фаҳмидӣ? Ҳуқуқи озодиҳои ман поймол шид, масҷид баста шид, бародари ман бегуноҳ 30 сол зиндонай. Бародарта ба чӣ ҷурм зиндон карданд? Барои чӣ? Барое ки биромад айзаи Саид тарафдорӣ кард, имрӯз бурдан маҳкамаш карданд. Ҳозир агар ту тарафдорӣ ай Раҳмонов дорӣ, пага ман сари қудрат биём, бояд бирам ман тура маҳкам кунам? Дар ҳамин савол як ҷавоб де. Бояд маҳкам накунӣ. Ана барои ан ҳамин ман талаб дорам ки бародари ман озод шава, масҷиди ман боз шава. Мефаҳмӣ, бародари азиз? Мухолифати ман ту фаҳмидӣ барои чия? Ватани Агар ман ҳамин фурӯхта акай ман нашавам. ҳозир як дақиқа, Барои ҳамин апаҷон, мегӯм, ки як дақиқа, ҳамин мухолифати ту не, ҳозир як шахсия дақиқа бародар. гӯшам куда. Ҳадафи ман биромадани ман, шумо мана дуруст бифаҳмед. Ман барои динам биромадам, барои акам биромадам, фаҳмидӣ? Барои заминам биромадам, ки замини мана як одам ғайриқонунӣ гирифта. Чӣ ба дар давлати мо қонуншиканӣ, ки мо қариб таи 50-60 сол дар ҳамин ҳукумат кор кардем, имрӯз омадан замини моро гирифтан, барое ки бародари ман тарафдори як мухолифи Раҳмонов кард. Вақте шумо давлати демократӣ мехоҳед, ҳукумат бигзоре, ки як кас тарафдори ай Кабирӣ куна, як кас ай тараф тарафдори ай Суҳроби Зафар, ё ки як кас ай ман куна, ё кас дигар касе ай Раҳмонов. Шумо бояд дар суханронитон, дар фикртон бояд озод бошед. Мо ана ин чиза мехоҳем. Бироя мардум тарафдори ай Раҳмонов кунад, бироя ай кадамаятм мехоҳӣ, ки ҳамун одам биёя раис ҷумҳур шава, ҳавай биёя ягон кор бикунад, марҳамат, биёе. Ман ҳамун мухолифе ҳастам, ки мехоҳам, ки мардуми тоҷик бояд фикраш озод гуфта шавад, барои сухани озодаш пушти панҷара наравад. Мефаҳмӣ, бародари азиз? Хай, барои чӣ ки ҳамин ҳизби Раҳматулло Зоир тозира фаъолият дора, ҳамуна мухолифай, а ҳизби Наҳзата манъ Раҳматулло кунад. Зоиров киҷо шид, бародари азиз? Раҳматулло Зоиров Худаш киҷо шид? истеъфо дод, ба хоҳиши худаш ҷонишинаш раҳбари ҳизбай, ҳизби сиёсии қонунӣ дар Тоҷикистон фаъолият дорад. Бародари азиз, ту неки олиям. Биё, бародари азиз. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Овозон меоян хуб? Бале, бале, бифармо. Ман бародари Шаҳбозов қатъия суҳбат кунам. Бародари хеле дар ҳаёт дар ҷомеаи Тоҷикистон ки чӣ масъулият дорӣ? Ягон масъулият давлатӣ надорам. Надорӣ. Ягон маълумоти олӣ дорӣ? Маълумоти олии ҳуқуқшиносӣ дорам. Ҳуқуқшиносӣ. Хоб, дар моддаи яки Сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуфтагӣ? Ура ту ҳам медонӣ, вай зарур нест. Ман хоҳам айдани ту бишнавам, бародар. Ҳамин раст бурумадай дебат ё ба Не, не, мантиқӣ не, не, кунем. И хеле инсонора, бародари азиз, и хеле инсонора инам хе сара замеброри, хе ба пагара намемонӣ, фаҳмидӣ? Ман да ман ҳамон одаме дар кор, ки дар савол ҷавоб тия. Биё, ина бародар ай Русияи, ай киҷо будӣ, биё бифармо ку. Ай Як, ду, мара се, гӯш чор, кун, ки панҷ, номи шаш. чӣ буд просто? Номи чӣ буд, номи чӣ буд, ака? Номата фаромӯш Бача, кардам. инам ба забони тоҷикӣ нависамаш, дина англисӣ буд, ки шумо Абдухалил, Абдухалил, бахшиш, не, аҳамият надодам. Абдухалил, гӯш кун, Абдухалил. Ҳамин шумо дар ҷомеаи Тоҷикистон чӣ кардем, ки ман бародар Ана, касе будай раҳмат ба берунам, падарат, раҳмат ба падарат ба ҳамин саволат. Манам орзу доштам, ки як инсон ҳамин савола ай ман бикунад. Ака, гӯш кун, ман чӣ кор кардам дар давлат, дар ҳамин ҳукумат? Не, ана ҷада савол ба миён меояд, ки ҳамин ҳукумат барои ман чӣ кор кардай то 18-солагима? На, мара гӯш Донишгоҳам кун, додай, ҳукумат дар мактаб, оли, гӯш кун, донишгоҳам додай, мактабам додай, намедонам, ҷои корам додай, ки ман ягон кор мекардам дар ҳукумат. Вақте ҳукумат мана ягон чӣ наметия то 18-солагима, баъди 18-солагим ҳукумат ай ман чӣ талаб мекунад? Ана, ман дар тия савол метунам, ки бе вақт, вақте қатъи ман баҳс мекунем, бе таъхир баҳс кун, фаҳмидӣ? То охира ман қатъи мерам. Ман, э бача, ман Фақат ман видео ҳақоратат мегирам. кардам? Ман тарзи Не, ман суханроним вообще ҳамин. Не, ман он гап нафтесам, фаҳмидесам, бале, тарзи суханронӣ, он гап мо бояд нестем. Ман вообще фаҳмидесам, ки габи якдигара таъхир накунем. Ана, савол да савола ҷавоб додӣ. Мо вақте ки мо давлате ҳастем, ки мо давлате ҳастем, ки ҷавонем, фаҳмидӣ, ака? Ман рафти дар куҷоӣ? Ма дар ҳудуди Россияем, ака. Мо як давлати ҷавонем, мо насли ҷавонем. Агар хел бигирем, агар ки мо тоҷикое ки шумо масалан дар тарафи ғарб рафта аюса гап задистем, мо ягон таи шуморо ку шуморо давлат ҳама вақт пешниҳод кардааст, шансҳо додааст, бихезем, биёем. Натиҷо пешниҳод нест. Я пешниҳоди давлата биёр, я пешниҳоди ҳукумата биёр, ки ба мо мухолиф пешниҳод карда. Бародари азиз, гапҳои ҳавоӣ назан. Биёя пешниҳоди ҳукумата биёр. Намедонам, гӯш ку, бародар, ман тура мухолифам намедонам. Медонӣ барои чӣ? Барое ки ту, бародари азиз, ту ман намедонам, чӣ вақт дурӯғ мегӯӣ. Алмаз, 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 бародар. Бале, бале. Бес, ҳамин якта якта қабул шуд ку, бародари ҷа, мо ҳам бурумем, ки баҳс кунем қатъи шуд. Бес савол ҷавоби Бародар мантиқӣ Муҳоҷир, кунем. мефармоӣ ё ки не? Ҳамун одаморо бугӯ, ки мега шумо барои ин давлат чӣ хизмат кардед. Якумаш, ки мо масъулият аз даст надорем оли. Якумаш, дуюмаш, ки ҳамин Раҳмонов то сари ба қудрат буданаша кӣ мешинохт? Чӣ карда буд барои миллат? Бале, ҳичка намешинохташ. Бобош сангак овардаш, тасодуфан Раҳмонов президент шидаги. Ягон кас ина интихоб кардаги нест соли 93-ву 94. Баъд сабаби бо ба фахр мегам, ман дар Федератсияи Русияам, ба фахр мегам. Сабаби дар Федератсияи Русия қарор доштани ту чи ай? Чи ё ки там туристи, там ягон ҷо кайфи сафо рафтагӣ? Биёем, баҳсҳои мантиқӣ кунед, тарафдорои ҳукумат. Ваалайкум ассалом. Бародар Алмаз, будурора, мо одаме ки нав гуфт, шумо давлата чӣ кор кардагӣ ҳастем, будурошабо. Нест ба фикр, вай бирафт. Иҷода як нафари дига, ду нафара ин апашка онҷае ки ё намехе кунем. Биё, бародар Солеҳ, бифармо. Салому алайкум, акрам. Ваалайкум салом. Нағзина мутасаб, бародаро? Алҳамдулиллаҳ. Дина, бародар, ма аз ягон тарафдорӣ накарда, вақте як савол додум, сразу бародаро таҳқир дагзашен. Илтимос. Хоб, бародар, гӯш кардед. Хуб, хоб, бародар, гап зан. Агар ман савол додум, бигзор ҳамин савол шумода сахт расад, маъне надорад, ки ягон кас тарафдорӣ кардеста. Фақат позитсияро ман мехоҳам бифаҳмам барои худам. Позитсияи ман ҳамине, ки ман агар мухолифам бошум, агар фарқ надорад, ҳукуматиам бошум, ҳамаи кор бояд дар сатҳи дипломатӣ ҳал шавад, яъне сулҳ қатъӣ. Ман дина савол додум, ки мисол, савол ҷавоб доданаш осон, агар мисол ҷавобша бидонӣ, кадом давлат мушкилӣ надорад? Ҳамин саволро шумо асабӣ шидин. Бале. Хоб, бародар, ҷои мушкилие ки дар Тоҷикистони мо ҳаст, дар ягон давлат нест, дар ягон давлат нест. Ман ҷавоб мегӯм, ба сарам гуфти гапҳои русҳо, ки зуб даё, ки нест дар ягон давлат. Мо ҳозир дар Русия ҳастем, дар як ҷоеш ҳастем, ки ҳоли ман номша баъд мегӯм. Бовар ки, газмон мемура, мо мигрантем, занг мезанем, мегӯем, ки э бача, гази моро бите. Светмон мемура, занг мезанем, ҳамчун шаҳрванди ҳамин давлат мегӯем, ки свети моро бите. Ягон чӣ намегӯям. Ё интернети мо сус меша, мо занг мезанем, мегӯем. Дар Тоҷикистон занг биза, бугӯ барқи моро бите, тура терроризм, экстремизм мебуроранд, статья 370 мезананд. Дар иҷо нест. Мо мебуроем, мегӯем, мардуми Россия Путина ба патинка мезананд, дигар президентҳо, дигар давлатҳо ба патинка мезананд, мардуми Тоҷикистон гап мега, терроризм меша. Ҳамин хел аст, бародар. Гап, бародар, ҷон дорад, лекин биё, як чиз дига бугӯ. Масалан, ман шахсан худам, бародарҷон, тарафдори ҳамон ҳастам, ки ҳамаи камбудира, ҳамаи камбудӣ гуфта шавад. Фарқ надорад, касе камбудӣ мекунад, падарат, ин чиз ягон мушкил нест, фақат Хоб, як савол туда, бародар. Дар куҷо ҳасти худат, бародар? Савол туда, бародар, сабр ки як дақиқа. Дар куҷо ҳасти худат, бародар? Дар муҳоҷират, бародарҷон. Дар муҳоҷират ҳастӣ, дар давлати Русия? Бале, можно так сказать, муҳоҷирум, бародар. Ту, бародар, ощущаться мекунӣ ҳамин ҳуқуқбунёдӣ, ҳамин баландҳуқуқии мардуми руса ощущаться мекунӣ? Ҳамин давлат дар чӣ гап рафтеса, ки мардум чӣ хел напротив ҳамин ҷанобшон гап мезананд, мо напротив ҷанобмон чӣ хел гап зада метавонем? Бародар, агар бигзоре ман гап занам. Ман барои чӣ гуфтам, ки реаксияи мардум муҳим. Ощущаться мекунӣ, бародар? Вақте ки шумо гап мезанем, ҳамин қашава мегӯм, бародар, хафа нашавем, Тоҷикистон Афғонистони ду мешавад, бовар кунед. Намеша, бародар. Раҳмонов рафт, Афғонистон меша? Бе Раҳмонов ай давлат рафт, Афғонистон меша? Бародари азиз, як инсоне ки, бародари азиз, як инсоне ки дар давлати демократӣ бихоҳад, ки тағйир илова шава, раиси ҷумҳур бирава, намедонам, раиси шаҳр бирава, раиси вилоят бирава, дар Тоҷикистон ҷанг мешава, мегӯӣ? Не, ҷанг намешава, бародар. Агар худшон бираванд, ҷанг намешава, гап дуруст. Худшон намерава, ҷанга значит Ё нияти рафтан надорад. Значит, ҷанга ки мехоҳад? Ҷанга Раҳмонов хоста суда, ҷанга мо не. Мо гуфтастем ба забони оддӣ, ба забони модарӣ, ки Раҳмонов, наметонӣ, истеъфоте, бира, як одами метонистагӣ биё, вазифаро ба ӯҳда бигира. Вақте ки наметонӣ, марҳамат, бира. Чӣ ба намерава? Ина бибин, бародар, масалан, ба фикри ақидаи ман, агар Душанбе ҳама хел меистод, ноҳияҳо ҳам хел меистоданд, ҳамин муддати 20 солдану ин ҳолат даку. Ягон кас уже ответ надошт дар ҳақиқатан. Лекин пешравиҳо ҳаст, бародар, аз хотир ира бировардан дар кор нест. Яке пешравиҳоро бугӯ. Я пешравиҳо бугӯ. Бугӯ, бародар. Дом нагӯ, бародар, дом нагӯ, хонаи гарими Раҳмонова нагӯ, пешравиҳоро бугӯ. Дар куҷо завод бочи, кадом мардуми муҳоҷир гашт рафт дар завод кор кард, якним 2000 оила гирифт, 3000 оила гирифт? Пешравия бугӯ. Ту доми Раҳмонов, фақати гарими Раҳмонов нагӯ, бугӯ пешравиҳоро. Хуб, гӯш мекунам, буфармо. Гӯш ки, бародар, бина, ман қасам ба Аллоҳ мехӯрам, дар дохили шаҳр нами оператори 3000 сомон одам мекобанд, 3000 сомон. Дар чӣ кор оператор? Дар, масалан, телефонҳода ҷавоб мегӣ, ай 8-и субҳ то 6-и бегоҳира, лекин рӯзи якшанбе фақат отдых. Ина мисол. Хоб, ҳозир ту, ҳозир бира, бародар, ту таға надорӣ, шинос надорӣ, ҳозир бира, тура қабул мекунанд? Сум надода қабулот мекунанд амхе? Ба саволе ту дорӣ, тура қабул мекунанд амхе? Савол ту да, бародар. Бародар, кашола наки гапа, калта кӯтоҳ ҷавоб де. Бародар, ман кадоме ки ина, валлоҳ қасам, ҳозир ини кадом, лекин условия ҳамие ки бояд забони русиро бидонад. Кадом инсоне боша, ина номероша намедонам, чиш. Салому алайкум, бародаро. Як минут десем, ман як суол бутам, як суол бутам. Алмазҷон, як дақиқа, бародар, ҳаматонда салому алайкум, бародаро. Дар сатҳи, гуфт ки дар сатҳи дипломатӣ бояд ҳамин корро ҳал шаванд. Бубинда, кур дида метона, кар шунавида метона, гин гап зада метона? Ҳамин саволда ҷавоб биё. Метона? Худи ана фикр ки ҳама одам ҳам карай, ҳам гингай, ҳам кур. Фаҳмидеса? Хеле ба сатҳи, дар сатҳи дипломатӣ хати ҳамин мушкилотро ҳал мекунӣ. Ин як, ин як, бибин, ин як, бибин, як лаҳза, як лаҳза, ман сухан анҷом битум, навбат хати, бародаро, як лаҳза. Ту мегӯӣ ки 3000 сомон операторӣ дар ватан кор аст. 3000 сомон чӣ мешавад? Ҳамин 3000 сомон чӣ мешавад? Агар бигӯй ранги инсон зиндагӣ кунам, 3000 сомон сум нест. Ман ду гулаки майда дорам, якчи якнимсола, якчи сесола. Фаҳмиди? Як моҳ дар 20 0-и русӣ роҳӣ мекунам, намераса. Мефаҳмед? 20 рӯз мебара, ровна 20 рӯз мебара 20 0-и русӣ. Ҳамҷа дози ҳаматоин ҳамҷада истодагием, як лаҳза бесен, ҳами Алмаз мара гирифт, ай чи киш, ман бо ҳами видео қадирон қаҷи гап занам. Алмаз, Алмаз ҷон, саволи ман ту охира гӯш накардӣ. Гӯш ки, ту гашти гуфт ки ҳукумат мақсад дар куҷо хостай, дар куҷо мақсад даъват кард ҳукумат, давлати. Вақте ҳукумата даъваташ ҳар рӯз астай. Шумо вақте ки як семьяра мегӯем, дар як семья агар як калон набоша, саркалон набоша, ӯ оила оила намешавад, оила оила намешавад. Сухани озод дар ҳама ҷо ҳастанд. Бародар, як дақиқа, бародар, бародар, як дақиқа. Не, ман қати таам суҳбат мешам, бародар, ман қати таам суҳбат мешам. Вақте ки шумо ай, вақте ки шумо дар хориҷ рафтен, шумо айхтон даъват кардестен, даъват кардестен. Шуморо вақте ки даъватон кардан, биен, чандин мухолифоне ҳастанд, ки ба давлат омадан гашта. Чӣ ба ура не маҳбас кардан, не чизи дигар кардан? Сабаб дошт. Бародари азиз, ку биё мана бугӯ, ки як одами мухолифа Раҳмонов бурдагӣ озод гузошта дар Тоҷикистон. Биё ку, номша бугӯ. Ҳамин шумо мехезен, дар Раҳмонов мечаспед. Ҳамин Раҳмонов дар чӣ шумо бадӣ кард? Чӣ шумо дар бадӣ кард ҳамун шахсият? Раҳмонов 32 сол шид, мана свет надода. Раҳмонов 32 сол шид, дар ноҳияи ман мактаб нест. Раҳмонов 32 сол шид, ман раҳ надорам. Воридот ай содирот ту фарқият мекунӣ? Фарқияти байни воридоту содирот чи ай? Ту вақте экономикада даст мезанӣ, байни воридоту содирот чӣ мақсад, чӣ фарқият дорад? Ту чӣ воридот мекунӣ ба давлат? Чанд чиз медрояд. Ту ба давлате чӣ чиз да мақсад ворид мекунӣ, чӣ хориҷ мекунӣ, аз давлата содирот мекунӣ? Ку бугӯ, амира. Ту вақте ай свет гап мезанӣ, мо вақте ки я свет Бародари азиз, свет, алюмин, пахта, кимр, намак, об. Мо чизое дорем, ки савол. Ту зиндагӣ оз най, бародар, дар бораи 3000 сум гап зад, гуфт ки зиндагӣ ман пеш намеояд дар 3000 сум. Шумо экономикаи давлата бинем, ки дар соли 2023 чанд қахис ё дар соли 2022. Шумо вақте ки ай давлат сухан мекунед, шумо биёен, ҳар як кадом, ҳар як кадоми шумо агар оилаи хитона нигоҳ кунед, оилаи хитона нигоҳ кунед. Шахсан оилаи худтона бикапен, нигоҳ кунен, ку давлат пеш мерава. Яъне мехезен, мухолифо ус мерен. Яъне ман не, ман бисёр шахсиятҳо намегӯям. Ами гапи ман соҳиби худша меёва, гапи ман соҳиби худша меёва, мераса. Не ки дар ҷа шахсият беста. Оям ино мебардорумад, мебардорумад, камерата бикаш. Ман не, мана набардору, камера ма гирён мон беста. Ман ягон кас наметарсам. Як инсон ҷа даст чавай кард. Не, ман ягон дар суханронӣ гӯш ку, дода, гӯш ку, дода, воридоти мо, манам гӯш ку, манам гӯш ку, воридоти мо чия? Свет. Мо свет надорем 31 сол. Ку ҳамун воридот света ёфтай. Воридоти мо чиай? Ҳамун пахта кам. Гӯш ку мана, мардуми Зафаробод, э мардаки, э мардаки, гӯш ку, охитра гӯшут каде, гӯш ку, воридот ҳамун пахтара мегӣ, хитоёда. Э инсон, гӯш ку, ҳамун пахтара мегӣ, ҳамун содирот мешава, воридот намешава. Ма ба давлат намеёрам, давлат. Мана гӯш ку, э шағол, гӯш ку, гап ки ҳамун пахтае ки ҳамун хешовандои Ту қадар дилу гурда дорӣ, буброн, сари видео қати гап за. Э, мана гӯш ку, охи ман ҳамун видеои тура тамошо кардам, ватанфурӯшо меги, Шеринара тамошо кунем, ватанфурӯш ҷаноб, мана гӯш ку. Алмаз, яга бугума, як минут аба бикаш. Нами якум бора. Гӯш ку гапи мана, охи гапи ҳақа гӯш када наметонӣ. Дақиқа бес ку, чӣ мега? Валло билlo, алмаз. Э шағол, гӯш ку, ҳамун мард, э овозша бикуши, шағолай. Я дақиқа, я дақиқа бес ку, ҳами чӣ мега Алмаз? Алмаз дорам, фармо ку. Алмаз, нами валло билло таолло қасам, якум бора меам видео қад мебром, гап мезанам, блогер нестам ман, просто ҳами як видео тира дабдум, гуфтам бес, ҳами дина гузаштам, а як чита гузаштам, ҳами видео ки гуфта ки ҳар рӯзи душанбе чӣ мекунӣ, прямой эфир мекунӣ. Барои ҳам саволе гуфтӣ ки се диплом дорум ку кор намеёвам, барои ҳам ягон чиам да ман медорам прямой. Ман Муҳаммад Иқбол қатиам спорить кардагиям, Кабири қатиам мақсад гап задагиям, ман ягон ами қатӣ бас яминот это хеле аврати ами қадар инсон гап задагим. Алмаз ку, ягон кас қати боре ҳам, боре ҳам ман видео гап задагӣ нестам, ман ягон блогерам нестам. Гапа нагирезо, тамом, тамом, майли, майли, ман тара наверно путат кардам. Гӯш ку мана, ту гапа нагирезон, шағол, гӯш ку мана. Ман ай ай чи худам, ай мақсад, ай ҳукумати худам, ай минени худам, ай чи худам, мақсад ма мехезум, гап мезанам, и проблема ма ҳаст. Тоҷикистона ҳукумати худа диришта метурошад. Ту мара гӯш ку, хи бас, бисёр хута таъриф накун. Гӯш ку, майли, ман путат кардам тара касе қати. Мара гӯш ку, свет мо надорем, света мефурӯша, фаҳмидӣ? Пахтае ки мардуми Зафаробод азоб мекашад, наоборот банкрот мешавад, и авлод капек мехарад, дар Хитой метия. Ту айрӯи ҳамун фахр каеси. Меяти дигар гуфтеса буд ки чӣ хизмат кардагӣ. Я минута, айма мепартоям, айма ба худо қасам мепартоям. 2 минут вақт. Гуфтеса буди ки чӣ хизмат кардагӣ. Агар ин аи бачаҳо намешуданд, эфирода намебуромаданд, гап намезаданд, мардум хов буд, фаҳмидӣ? Аз Татки Помирам, аз Татку Помирам ҷанобуд мефурӯхт, агар критиковать намекардам, фаҳмидӣ? Уна он вақташда чӣ хеле ки митинг мекунем, мекушандона, инам даҳан боз мекунем, мебаранд, ҳурмат мекунанд. Агар анами мардум намешуданд. Бача, хаб ки гав ҷеста, ами ҳами гав ҷеста, ту қатори ами гав ҷести, э ришаки. Азиз, шумо чуво як бор наместе ба очрат гап зан, ята савол гӯ, савола бифаҳм, ҷавобта бигӣ, баъд дигари савол кун. Ман ба худо ҳайрон мешавам, шумо. Ман мехоҳам ки як одам, як одам қати худам гап занам. Ман намехоҳам ки шумо биё инат ба ваят гап занед. Ман иҷа даъва. Бачаки ришакӣ, дар Россия чӣ кор мекунӣ? Ман, апа, дар Россия кор мекунам, стройка кор мекунам. Диплом дорӣ? Диплом дорам, конечно, ба ихтисоси худам кор мекунам. Ба ихтисоси худ. Ҳамиҷа кор мекунам, ҳамиҷа кор мекунам, ҳамуҷа кор мекунам. Не, мана бо ки ихтисосат чия? Ихтисоси ман, ака, прораб. Прораб. Ҳамон я ҷавоб додам. Ман он гап намегум. Вақте апатай бес, апатай сай хариду фурӯши замин гап мезанӣ, гӯш ка, апаҷон, тез вақт баланд гап наза, вайса гӯш ка, савол бите. Вақте мегӯй хариду фурӯши замин дар Дар ягон кодекси Ҷумҳурии Тоҷикистон, не только дар Тоҷикистон, дар қонунгузории ҷаҳонӣ ҳам ҳаста, ки ягон давлат ҳуқуқи замини худша фурӯхтан надорад. Вақте ки мо дар Хитой замин додагием, ай мақсад, ай тарафи ҳукумат, ӯ замин ба ҳамун муҳлати худаш, ранги тибқи аренда мегӯем ку, ҳамун хел бо гашта меояд. Э, ай Худо тарс. Охи, 1,5% Тоҷикистон ай харита куҷо шуд? Э, ай Худо тарс, хотири ҳамори шуд. Қадар таҳқир кардести, ман қатъи гап задестам, апа, ман ягон сухани бадат нагуфтестам. Хеси Таҳқират накардам, мегӯм, ай Худо тарс. Бисёр Ай гапон Худо зади. тарс, Аввали хотири ҳамори шуд. блогерам дига таҳқиром кардӣ, ягон гапат намегӯм, апаҷон, гӯш кун. Давай, я саволот метем, ҷавоб те. Мана ис ис камера нигоҳ кун, гӯш ки, я саволот метем, ҷавоб те. Зану Бугу, бугу. фарзандат қати қасам хӯр, ки ҳами Помира нафурӯхтагиян 1,5%-ша, як қасам хӯр. Апа, Агар ту валло, ман қасам дар хӯрӣ, ман дига ислом намебурам, гап намезанам. Дар ислом, гӯш кун, дар ислом қасам дар зану фарзанд ягон чиз нест. Валло, било, таоло, то ҷое ки ман медонам ислома, то ҷое мефаҳмам, валло, било, таоло, қасам мехӯрам, замини ва давлат фурӯхтагӣ нест. Шумо иста неправильно да шумо дар Тамом, тамом, ана ҳамҷа бес. Бародари азиз, мегӯ ки сурати Намепурсӣ. фурӯхтагӣ нест. Бес, ина ман ту як хона дорӣ, не? Мисолат биёрам, ки худат бифаҳмӣ. Ту як квартира дорӣ, ман мерам квартиран мешинам. Вақте ман квартиран бигирам хонаи тира, ту документҳои ҳамун хона да ман оформить мекунӣ? А тибқи ту вақте ки як чиза мегӯянд, ки доду гирифти аренда, дуруст гапам, аренда Вақте мегӯям ба аренда русӣ. ман Ман ҳо, вақте ман аренда бигирам, ту ҳамун хоната да номи ман мекунӣ? А вақте ки шартнома дар байни хариду фурӯш, аренда да мерава ку, ӯ шахсиятҳо шумо мада дар ҳамун кодекси Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки дар ҳамун замини фурӯхта ҳамун як далел биёрем, ки ҳамун замин ай харитаи Тоҷикистон озод шид, пок за ётаи Хитой да дуромад. Бес, Э, ман, э, мардак. бародари азиз, ту як бор Гугла бизан, ман иҷа ҷои нишонтии дига нест. Соли Ҳаста 92 ҷои бизан, нишонтӣ. соли 92 ҳамон бизан, ҳамун тархони ҳозира ҳамун бизан. Вақте ки бес Тоҷикистон бар кадом ҳолат ё ки шумо мегардем, мегӯем, ки президент фурӯхт, президент дар салоҳияи президент харидов, дар ягон салоҳияи президент, не только дар Раҳмонов ё дар дигар президентҳо, дар ягон салоҳияи президент тибқи ба ҳамн салоҳияи дай худаш ягон нами қадами задагӣ ё ваҷаби замини давлата фурӯхта наметавонад, барое ки анкалаги ё чизи территория заминҷудокунии давлатҳо мешавад ку, граница. Ина вақте ки оз мегирем байни бес ҳаминус, апа, ҳамин савол дод, байни Тоҷикистон, Қирғизистон ози ҳаста ки ҷои нофаҳмӣ, правильно, Алмаз, ҳаста ҷои нофаҳмӣ. Анами вақте ки ҷои нофаҳмиро ози ҳамин шахсиятҳо тақсим мекунанд ку, мақсад мегирем, як қадам аис мегзанем, як қадам аис бояд давлат пропускать кунад барои ҷанг ҷанҷол набуданаш, правильно. Мо ози дар территорияи Қирғизистон, ина ман шахсан мегӯм, замине ки оз мо дар дасти Қирғизистон дорем, як мумкин як баробар иҳотаи Душанбе калон бошад, то ҷои ман хондагиим амира, то ҷое ки ман хондагиам. Вақте ки ҳамин иҳота тақсим мешавад, уже покиза территорияи Тоҷикистон мешавад. Вақте ки шартнома байни Тоҷикистон, Қирғизистон аз сари нав барқарор мешавад, мегӯяд, ки мақсад 100 километр ҳамин дар иҳота бояд дар чи Қирғизистон бояд аренда дода шавад. Вақте ҳукумат мехеза, аренда метавад, мумкин ба сабаби ягон қарзаш беаминуд ба мақсади ки бояд дар ҳамин 40 сол, мақсад примерно 40 сола аренда метавад, ӯ бояд дар 40 сол ҳамун замина кор бифармонад, ягон шояд ягон заводш кунад, не ки дар иҳотаи ҳамун 40 сол замин бо гаштан меояд. Ҳамин байни мо ҳаминуд, байни мову Хитой қарордоди иҷрошидагия то ҳамун муҳлате ки Ана раҳмат ба падарат. Бест, ана ман талаб дорам ай ҳакимат, ки ана ҳамун қарордода бирора, ранги неи да қирғизо рафт, неи чӣ мегӯянд? Ятимов. Ятимов қати ки рафт, нома кардан, ваёшона навистан, гирифтан, фаҳмиди, ҳамун аризаро бироран, ба мардум рӯшана возеҳ нишон бидиҳанд, ки дар уҷа чӣ ва ё имзо гузоштанд. Пага Раҳмонов мерава. Оли гӯш ки, бародари азиз, не, Раҳмонов пага мерава. Гӯш ки, ҳозир ва ё чизе имзо гузоштагиянд, мо намедонем, на ман медонам, на ту. Ман ҳам чиза талаб дорам. Раҳмонов пага мерава, мо меравем ҳамҷа, мегӯям, ки бача, иҷа Тоҷикистон буд, иҷа Тоҷикистон буд. Қирғизон мегӯяд, ки ина мо документ дорем, ки Раҳмонов да мо фурӯхташ. Э бача, ягон президент салоҳияти фурӯхтан надорад. Шумо чӣ хел донишгоҳ хондагӣ? Э бародари азиз, ман намегӯ, ки Раҳмонов салоҳияти фурӯхтан дорад, не ки чиба имзо мегузоранд. Ҳамин шумо ҳамин Раҳмонов мегӯем, бес ҳамин шумо, бес ҳамин ман савол метавам, мепарем, мепарем, сари ҳам мехезем, мехезем, бешуро сари ҳам президента мепарем. Ҳамин шумо дигар кор надорем, апа, ма бе қатъи ҳамин инсон ҳам суҳбат шидестам. Ма фақат ҳамин гӯш ка, Алмаз, ман имена барои ту биромадагиам. Ҳамин мехезен, мехезен, болои сари ҳамин президент месувор мешавем. Шумо да савол метавон. Медонем сабабози яке бес, барои чӣ ҳамин мардум фақат Раҳмонов мегӯянд. Бес чува ман вақте ки замини мана гирифтан, ман прямой ба Раҳмонов овоз метем. Мисол мегӯм ки хитоб ба Раҳмонов мекунам. Барои чӣ? Барое ки участковой Раҳмонов мегузора, начальник милисара Раҳмонов мемона, раиси ноҳияра Раҳмонов мемона, раиси вилоята Раҳмонов мемона. Ман дар ин поён куҷо гап занам? Барое ки ман чихе гӯш ка, бародари азиз, ҳами ҳами фарзанди ту, фарзанди ту ягон гуноҳ куна, дар пеши ман ягон гуноҳ куна, ман пеши ту арз бирам, ту чӣ кор мекунӣ? Ман пеш ту, вақте пеш ман арзи шикоят кунӣ меои, ман фарзандма файрод мекунам пешам, мегӯм: гӯш кун мара, инаиҷа биши, инаиҷа биши, инаи раи бада, инаи раи рост, инаи рой, раи роста интихоб кун, раи бада интихоб накун. Вақте ки тура модарат биромад гап зад, мақсад модарат биромад гап зад. Илтимос, илтимос, вақте мо арз менем, вақте мо арз менем, бародари азиз, вақте мо арз менем, арзи мо дар ягон ҷо қабул намешавад. Раҳмонов намеқапа сагбачаҳоша биёра бишунона, гӯя ки чува шумо Бародар, шумо таъхир накунед, шумо ҳарчанд ки мебуроен. Так мегум, э бародари азиз, сурате ки як одама вай меёра мемона, ӯ одам ғайриқонунӣ кор мекунад, ман қонун ҳаққи хидмат талаб мекунам, чиба паспорти мара ҳакимати Раҳмонов наметиҳад? То имрӯза дар ноҳияи Қубодиён то ҳозира мондагия, чиба наметиҳад? Вақте ман арз кардам ки паспорти мана битие, чиба ҳакимат наметиҳад ҳамин чиза? Ҳамин кори ман ғайриқонуние? Вақте ман талаб кунам ки паспорт ма бите, не, ҳамин кора ғайриқонуние? Ғайриқонунӣ нест. Тра ягон кас аз сухани озод, ай рафтори озоди худат қаднома намета. Любой давлат ба ҷои даркорӣ нарафт, бародари азиз, мефаҳмӣ? Маям инро мегӯм, бародари шиштагия, бародари шиштагия, мақсад маҳбас шидагия бародари. Ина гӯш кун, барои бародари ту ба ягон мақсад и қонун, мақсад тибқи қонун ягон хато кардаги, ягон чӣ кардагия ки қонуншиканӣ бурдан, маҳкам кардан. Ба худо қасам, агар ба қонун бигирем, ягон гуноҳ надорам. Қонуни Тоҷикистон моро иҷозат медиҳад. Гӯш ки, бародари азиз, не, қонун гуфтӣ, не, ҳозир ман ҳамин гап, ҳамин савола бигӯ, ҳамин гап. Алмаз, бия, гап бугу, дон бес. Алмаз, ту вақте қонун мегӯӣ, гӯш мана, ту вақте қонун мегӯӣ, тура вақте ки бурдан аката маҳкам кардан, и дар бисёр ҳамаи сарқонун қариб ҳамин хела. Мақсад ба статья, ба кадом статья бурдан маҳкам кардан ту? Аммо вақте ки акай та маҳбас озод мешавад ку, ё ки дар оилаи ту акай ту маҳбас шид, ягон корманди давлат шуда, ҳифзи ҳуқуқ шуда наметавонӣ, агар ба ягон кодекси мақсад ҷиноятӣ вазмин рафта боша. Аймада хушрӯ медонем, барои авлод мекашам. Бисёр вақт любой давлат ҳамин хела, не только Тоҷикистон. Бигирем, любой давлат аҳамият битем ку, ягон давлатро аҳамият тем ки акаш тремчик бошад, додаш ягон вазир бошад, ягон корманди ҳукумат, ягон чи дига бошад, нест. Аймада хушрӯ медонем, вақте ки акай ту маҳкам шидагиай, ҳамун ӯ худаш қонун муҳлат дора, вақт дора, ба ҳамун тибқи иҳота метавонанд ки, барое ки ҳама мумкин ҳамун назорат бошад, шуморо додан наметавонанд. Шумо бояд аи чиз ку, аи кунӣ, ай ки мехезем, ҳар як гапи чапи мешава. Гӯш кунед, агар саг бирина, ягон саг бирина, мехезем, бобои сага меқапем. Агар ки наҷи ягон фарзанд, ягон инсон хато куна, ягон масалан ягон корманди ҳукумат хато куна, шумо мехезем, Раҳмонов меқапем. Охи бечора Раҳмонов дар шумо чӣ бадӣ карда инсон? Мехезем, Раҳмонов меги. Дар салоҳияти Раҳмонов, дар администратсияи Раҳмонов, дар администратсияи ҷаноб, мақсад фикр кунед ки чандин нафарҳо кор мекунанд. Сина мақсад як хита, як оила хита пеш назар бигир. Ту дар командаи хит агар 100 нафар дошта бошӣ, 100 нафар ҳар рӯз управлять карда метавонӣ? Наметавонӣ. Барои сурате ман наметавонам. Гӯш кида, ман ҳамиҷа мегӯм, ҳамин ҳозир мегӯм ки пага мардум дар ман зария овоз натиҳанд. Вақте ман салоҳията ба гардан гирифтам, ба ӯҳдаша натонам биромада, ман истеъфо метӣ, мерам. Чӣ хел ман дар хонаи худам намедонистам ки фарзанди ман имрӯз чӣ кор мекунад? Савол додам, бо мегумад, бо мегумад. Вақте ки ай вазири ҷанобу дигар кас мерав, ҳар як ҷавонмард агар худи дар ҳамин замони ҳозира оилаи худша қатъиян нигоҳ кунад, қатъиян нигоҳ кунад, давлат пешрафт мекарда метавонад. Вақте ки ту оилата нигоҳ намекунӣ, якта шахсан худ, бародар, зану фарзанда партофтӣ, ба греза шидагӣ хориҷа даӣ. Дигар зан зан фарзанд Ман фарзанд на дигар ҷо партофтам зану рафтагӣ. кӯдак. Ман алҳамдулилло, зану кӯдакам қатимай, бародари азиз. Ягон хеле фикр Охи накун. падар модар тамам медонам, ки дар куҷои Алмаз. Ман падар модар там медонам, ки дар куҷоай. Чӣ дар корам Хай, дар лишний задан? бародари азиз, ман Ӯ дигар қадар намешава ӯ қадар авлод ма салоҳият бигирам, дорӣ, буромай ҳеҷ Тоҷикистон. Гӯш кас кун, ҳеҷ кас ҳеҷ бародари кас азиз. маҳкам намекунад. Ту бихе Ман ту бихе ака ба авлод ма Тоҷикистон бояд биё. бигирам, бурорам Тоҷикистон. Вақте мухолиф Ту бояд бихе бошам, ту бихе ба вақте одам Тоҷикистон мухолиф биё, шава, ту бояд авлод ша бубурорай Тоҷикистон, не? бес ҳамин Кайфияти шумо дар мубориза ҳаминае, ки мераванд хунот хунагиёто ғам метиҳанд, мефаҳмӣ? Вақте падару модарат поли дар Аврупо боша, намедонам, дар як давлати амн боша, ту мубориза барӣ, ӯ мубориза нест, ба фикри ман. Ту на мубориза гашти гашти сини бача гашти гуфт, ки дав мардуми тоҷик ҳама кора митинг мекунам, мо медурем, ту ҳам гапота бозадани чизо намекаши, ки модари ки туро таваллуд Бародари карда на азиз, модари нигаҳ баба кунам, гардонда. боз я ту чӯ микрофон хӯрдагӣ? Ман ба худо намефаҳмам тура. Э бача, хеле гап зади, бес ман ба гапат бугум. Охи мегӯӣ, ки бародари азиз, ман ҳозир дар айдисти ман чӣ меоя? Айдисти ман мардума дар ин ҳамин интернет ҷамъ кардан меоя. Ман ҳамин кора карда шудам. Пага агар айдисти ман биёя, ки Тоҷикистон рафта Раҳмонова чорғовак мондан ё ки намедонам зиндонаш бурдан, ман омодаам, ки хезм бирам Тоҷикистон. И гап неста, ки мардуми Тоҷикистон мехеста. Оли гӯш кун, и гап неста, ки мардум бихеза, инқилоб кунаву баъд ман биём гӯм, ки о, ман шефи шумоам. Не, ман дабари мардумам. Ман қасам хӯрдагим, ки ҳамин Аврупо якум одаме, ки мерава, ҳамон одам манам. Ман ҳамин ҳамин шуморо мардуми давлат тоҷик бо агар бигӯяд, ки мо даъват пага инқилоб менем, ба худо қасам, ман ҳозир мехезам, равакӣ мекунам. Ягон кас инқилоб карда наметавонад, ман боварӣ дорам, барое ки Мо ҳукумат рост не, ту рай боварӣ дуруст надорӣ, мо мекунем, мо ин ҳамин чиза мекунем. наметавонем. Ман барои чӣ Наметавонем. шуморо ба чеҳра даъват Медонем мекунам, барои ҳамин чӣ шумо тарафдорои Раҳмонова, ки ман ба пага ман чеҳра шуморо меом. салом битиҳам. Ба худо, ягон хусумати шахсӣ надорам, ягон Ман ба кори вай бату намекунам. Просто ман мехоҳам, ки шуморо рӯҳотонро бибинам. Пага вақте ман инқилоб кардам, омадам ба Тоҷикистона, ман шуморо бигӯм, ки салом алейкум, ман ҳамон одам мебудам, ки як сол пеш, намедонам, 6 моҳ пеш мубориза мебурдум зидди Раҳмонов, шумо мегуфте, ки ғайриимкон ай. Любой кор мешава. Ман боварӣ дорам, ки ман сабаб мешавам, ки Раҳмонова шикаст метиҳам. Бисёр касое будем, ки хостем, ки шикаст битем. Шикаст дар ӯ ҳолате метем, ки инсон неправильно боша. Ӯ мардак дар мегӯянд, ки ӯ мардак хеле худованд дод, ӯ мардакам як умра дар рӯи Ту вазифа нест. мусалмонӣ, е бародари азиз, ҳамин ту мусалмонӣ? Алҳамдулилло. Ҳамин Раҳмонова қабул дорӣ қонунша? Чӣ маъне ман қабул дорам? Чӣ ғайри қонуни марда кор кардааст? Ягон кас Ҳамин қонун масҷидоро бас, сатра бас, риша бас. Ягон масҷид Ҳама. Ягон риш риш пиш ягон ба нам риш мерам, ман миём, ҳамин дурӯғ. Е Ҳамин бародари азиз, валлоҳ, валлоҳ, биллоҳ, таллоҳ, қасамай, ман ришам ина ҳамин қабд тарошиданаш худчон дар адел. Ина чӣ ба ина Хед мо нафтаги ина парикмахер бира. Чӣ ба мо мерем, ина мо ба риш мерем, мем, ягон кас барои мо зидди давлат кор надорем, ҳамин райхи мо сафед мерем, мем, ягон кас дар риши мо кордор Ман нест. чиза намефаҳмам, зидди ман зидди давлат нахестам. Э мардум, шумо дуруст бифаҳмед, ман зидди давлату миллат нестам. Зидди ҳукумат мегӯям, ҳамин ҳукумат ма ба риш мерам, ҳукумат ма да кордор нестай ку, ҳеҷ намега ҳукумат. Охир, бародари азиз, агар ту бурой бигӯ, ки Раҳмонов пешвои миллатай, ту агар ҳаминҷо ҳозир бурой бигӯ, ки Алмаз вообще бачаи зурай, ман тура хиёл мене ҳақоратат менам ё ки мебарам зиндонат менам, чӣ корет менам? Алмаз, ту барои бачаи зур шидан бояд медонӣ чӣ кор кунӣ? Ина мая мине ҳар кас мақсад ақидаи шахсии худша мега. Мега бугума хафа Ё бикш, нашед. Апа, апа, бикш, камерата бикш, бабардорумат. Таъхират намекунам, гӯш ки, таъхират намекунам, Алмаз, гӯш Я, ки. я минут Медонӣ бес. ту бояд чӣ кор кунӣ? Тамом. Э, флешка, флешка. Я минут зинукта ҷиқ ман гап занам. Э, овозша бикуше, и шаволай чия, овоз амира бикуш. Намемона мардум гап занам. Гӯш ку мара. Проблемаи Тоҷикистон модари Алмаз, падари Салмон нестай. Тра падарут ох кадай, тра модарут ох кадай. Проблемаи Тоҷикистон вообще дигай. Дар ҳамо агар ҷанобта ҳурмат мекунӣ, ахбороша гӯш ку, ҳамо як кунлесш буромад, гуфт, ки бурди дипломатӣ кардем, замина Хитойда додем. О типа бисёр пурсидан, ё 15% или 1,5%, ман уқа намедонам, ҳамуқа додем. Мара гӯш ку, нашод мегӣ, ки границаи Қирғизистона ягон хел рута сиёҳ накӯ, ё аренда паренда додагӣ нестанд. Ӯ замина ӯода бахшида, барои чӣ ки зуруш ба Путина намераса, фаҳмидӣ? Бо як бори дига мегумта, ки Ранги шағолворӣ падару модари одаморо чақа нашав. Проблемаи мо падару модари ё нестай. Ту мард бошӣ, ту оила як каси дига да нарас. Бо мара гӯш кун. Ӯ ободии Тоҷикистон мегӣ, ӯ домора мегӣ. Ӯ бизнеси бек сабура, ӯ бизнеси хусурбачои ана президента, ӯ бизнеси авлоди майрамай. Ӯ ба фоидаи давлат нест, ӯ аренда намеспоранд, пили свет намеспоранд, ҳеч намеспоранд. Ӯ просто замини Тоҷикистона гирифтан, дом сохтесиян, фурӯхтесиян, катагӣ када гаштесиян. Фаҳмидӣ? Шағол мешинӣ, чумчи гапо гап мезанӣ. Як бача Айпомир бурумад, гуфт: «Ман президент мешам», да ман овоз, ҳамун як гала овоз ҷамъ карда буд. Ҳавая чӣ корш карданд? Бурдан турмаш кардан, 25 солш додан. Дар Россия чӣ кор мекунӣ, агар не иқату диплом дошта бошӣ, гастарбайтер? Чӣ дурӯғ мегӣ? Изо намекашӣ аз зану фарзандот? Ба номи Худо қасам хӯрам, свет надорӣ. Инами хонатон занг зан, свет надорӣ, интернети нағз надорӣ. Мегӣ: «Ха, майли, шукронаи ҷаноби олӣ кунӣ». Шарм дор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ай бародар, ай давно Муҳиддин Кабирию Муҳаммад Иқболу ҳамаро гӯш кардаи, Худованд ира ҳидоят намекуна, ака. Якуми гапам ба ҳамн хотир дурома. Баъд қадар гуфти гапҳо, устодои беҳтарин ира ҳидоят карда. Як минут хаб кам, бародари поёнгӣ. Устодои бузургира ҳидоят фаҳмондагиан, ки ҳидоят гуфтагӣ нестай. И ба фикрам, ба Алмазҷон, ба гуфтаи худат ҳидоят намева. Якумаш. Дуюмаш, ки ма Афғонистона и террорист меган, экстремист меган. Нигаҳ ки, ки то чени 2 сола 60 миллион, чанд миллион доллар додиянд, ки барқи Афғонистона якумаш туғрӣ кунанд. Ман ӯ видеоро партофтам дар шумора, шумо гӯш накардем. Ба голосовой тонам роӣ кардам, акай Алмазҷон. Масъалаи бизнеса нигаҳ, ки Аврупо қати э вай қати Саудии Арабия, масалан, Саудии Арабӣ ӯ шидай мега, ки нигаҳ, ки мега, мо дар як масалан бо пешравӣ мешавад. Ай Ҳиндустон мотоцикл, патоцикл, нигаҳ, ки мотоцикл уже пешравишона. Нигаҳ, ки дуюм мошина бировардесан, вертолёт бировардиан ай сохтумони худшон. Нигаҳ, ки шаҳрвандишда уже вай метавад, давлат ёрдам мекунад. Ҳами террористҳо мераванд, 50 000 доллар, 100 000 доллар ҳами ҳукумати Афғонистон меравад, ҳамун шаҳрвандоро метавад, ки ту як кам тарак, як чизи уже мақсад пештарак бисоз, як чизи хубтар бишнос, бисоз. Ака, да берунам, илтимос, як бор ма қатъиян болобудагӣ гав занам. Илтимос, ака, берун барфай хинака, да берунам, ака. Майл, майл. Ҳамура бугӯ, садоша гирон куна, акай Алмаз, ҳамин бологие ки нав гав задеса буд, ободӣ гуфтеса буд, мо садоша гирон куна. Бародар, меги ободиай, ободӣ фақат дар хонаводаи Раҳмонов ай. Ман худам хондагим, дидам, бародар, чи аҳволай дар Тоҷикистон. Ҳамин медрой, саводдор медроя, фақат пула бите мега. Задагиай савота, дар пушти дарш коррупсия задагиай, пула бите мега. Коррупсия дар пушти дарш задагиай, мега пула бирор бите. Ҳар як дарс медрой, пул мегирад. Ту мегӣ ободӣ дар ки ҷое ҷои кор, бародар, 3000 сомон. Ман худам дар Тоҷикистон будам 3 моҳ пеш, тамоми ҷо занг задагим, 800 то 1000 сомон, ки бо шабона 24 соат кор мекунам. Ободӣ мегӣ, бародар, дар ки ҷои ободӣ? Ту худ нава, бародар, гуфтӣ, ки замина фурӯхтан. Замин 143,3 ҳазор километр буд, ҳоли замин 141,1 ҳазор ё 2000 шидагия. Ки ҷо шид уқа замина гане? Да харита нест. Да Қирғиза мегӣ, Қирғизда замина фурӯх, рафт, дид, ки дига зуруш нарасид, натонист, ҷерара доду гирифт када, замина срочно Қирғиза дод. Гав мезанӣ, афсона нақл мекунӣ. Ай бародарок, ма да берну бой бабкед омада кор кардистай, вообще немеша гав зада. Майли, саломат бошӣ. Алло нигаҳбону дака Алмаз, ира бирор намон гав зана, вақти мардума гирифтесанию хокзанаку. Моли қочоқӣ гузарондагиам ва ё ҳами Тоҷикистон, ҳами хеш таборош. Масалан, героин пероин аюс аюс ягон чиз дига гузарондагиам, ва ё қирғизо ҳам қадар пешрафтан, ва ёра мегӯянд кучманчиян, мақсад исусу говчаронан, гӯспанчаронан, ва ё умниян. Ҳами мақсад президентшон айдарини медонад, ки ба савод айдарини тирма бировардан, вай одама президент мондан, ки ба хотире ки мақсад я пешравӣ кунад. Медонад, ки умния ӯ мардак. Вақти шид, ина чарогоҳ гуфта доданд. Хай, мо худмон гов надорем, ку мо гӯспанд надорем, ку мо миллиардерем, мо тилло бизнесем, мақсад мора гирифтан. Бародар, я тупой намешид, мегу Беларусияра мега, ма гӯшти шир меёрам ай Беларусия. Охи мо худмон замин дорем, мо шукронаи худам 90% Тоҷикистон, ҳамин кадоме ки дар деҳа зиндагӣ мекунад, мақсад ҳамин гирди атрофи Душанбе ҳама гов мол дошт. Ленинский район набуд, ҳамаро бурдем, маҳкам кардем, ҳамаро суд карде, ки мардум гов мол накунад дар Ленинский район, круги Ленинский район, гирди Душанбе атрофта запрет карде ҳамин чиза. Охи иш мебуроя, ай ободӣ гав мезана, уш мебуро. Нахо мо дар Тоҷикистон бошем, надонем чӣ гапи Тоҷикистон. Бизнеси ҳамон куҷо шид, ака? Илтимос, ҳамвая будор, ма қачи гав занам я баҳс кунам, ака Алмаз. Гӯш кунем, бародаро, ӯ бефоида, қатъиу суҳбат кардан бефоида. Як суханаш мегӯям, хеле чоплусора. Ҳамин падари миллат гуфтам, ӯра қабул дорем, барен дар мо очиҳото никоҳ кунем, битиен. Чӣ дар сари мардум ҳамира таъмин мекунем, ки якви ҳамин мардум ҳама ҳамира мехоҳа? Аммо ту мехоҳӣ, чӣ дар кора? Як минут, бародаро, чӣ дар кора? Ҳаминҷа мебурои, ҳафтааш мекунӣ, содирот, воридот, худат ақлат намегира. Гуфтеса, ки семья, ҳар кас семьяша бихӯ, очай тура мо хӯрондастем. Даже дар ҳамин Россия мо кор мекунем, шум роҳӣ мекунем, ё туайма то Эмомалӣ тамо хӯрондастем. Сиза, бля, чӣ мегӯӣ ту вообще? Ту тупой чӣ ту, бля? Бахшиш, ака Алмаз, бахшиш. Просто, бля, як гапи гуфтеса, тупоя, бля, чӣ гуфтеса, бля? Вай бародар, содирот воридот фарқ намекунад, чӣ маъне дорад? То ҳамаи шуморо мо хӯрондастем дар ҳамин Тоҷикистон. Ҳар кас оилаша бихӯрона, мо то Эмомалиро мо хӯрондастем. Хеле ҳар кас оилаша бихӯрона, хеле гапай вообще. Ту чӣ гуфтеса? Дар куҷо хонда? Ту тупой чӣ ту, бля? Бародар, история вай корхона боша, дар ватан корхона боша, ки содирот мешавад. Корхона ки набоша, сигара хом бидизда, бара оилаи бифурӯша, ай каври очай ту содирот мешавад, бля. Ту чӣ нақл дорӣ дар иҷа? Чӣ афсона гуфтеса, бля? Коми да маъқула бира, барнома ки дар қатори очак бумон, никоҳш ки бите, мо тамошо кунем барномаотонда, бля. Шумо чӣ гуфтесе вообще? Ҳама миёну шикастагия дар Россия кор кардеста, то оила куни гуфти гапо, оила Эмомалия хӯрондеста, бля. Ҳамин иқтисод Тоҷикистона ки мечархона? Ки мечархона? Ҳамин муҳоҷирон мечархона. Илтимос, акая, сухан кунем, бро. Чи ин чи кино нақл дорӣ, бля? Салом алейкум. Бахшиш, бародаро. Акай Фаррух, як минут як сухан кунем, нигоҳ бро. Кунам фамилияра, ҳар каса хе гап нотамом набурор, бля. Нам чоплус рафт, гапҳо ман ногуфта мондак, бля. У ранги попугай бир рафт мехона, бля, намедуфаҳма худи чӣ гуфтеса. Ту чӣ гуфтеса? То даҷа занакҳои тоҷик каби ё туайма, ту номус дошта бошӣ, зани тоҷик намеяд даҷа, туалет намешува. Ту имон дорӣ, бля? Вуҷуд дорӣ? Бадами вуҷудат имон дорӣ? Ва бля, имон чӣ одаме? Вале басе ҳами ифротӣ меган, ҳамин тамоми намуди, агар ҳамин дипломатияра кор фармонӣ, ҳамин одами кур набина, кар нашнава, дин гап зада натона, катю чӣ хел гап мезанӣ? Ҷанги Афғонистон мегӯй, пускай Афғонистон баттар шава. Агар ҳама афғонон чоплу шава, ранги тоҷико хилт кунанд ку, ҳамун толибонам ягон гап амёра намегӯянд, ягон кор анҷом наметиҳанд, ягон тамира намекушанд. Лекин ҳамун мардум ҳаққи худшона талаб мекунанд, намехоҳанд ранги ҳамин Тоҷикистон чоплус шаванд, ранги шумо вари паскуда шаванд, блядь. Мебуред, дар ҷа кино нақл мекунед. Бародар, илтимос, аз сухан кунем, мебуром, ба чақчақ кунед шумо. Буфармо, бародари азиз. Валлоҳ алама, яка қасам мехӯрам ба любой чи, соли 1992 вақте раиси Шӯрои Олӣ мешид, дар Роғун як бача ҳами Данғара, як мардак калонсоли ба савод кор мекарда, ба мепурсам бачаҳоро, ки кӣ шид, Ки интихоб шид, меган иними саг шид, мега валлоҳ қасам мехӯра ба любой чи ки Тоҷикистон оянда клет меша, ҳами саг да сари давлат шид. Не ки ҳамун чиз имрӯз да воқеат реал нишидеста, яка ки ҳамун сага гуфта иними шид раис. Ве, салом алейкум, бародар, аку бахшиш, ки ака Алмаз гуфта, ки ака Ҷамшед гуфт, ки СМС роӣ ки да ватсапат роид кардум, чӯ роӣ намекунӣ номерои ака Ҷамшеда? Кайда ватсап навистӣ, бародари азиз, надидам. Инами где-то я 10-15 минут зиёдтар шидак да. Ман Фарух. Ака Фарух, сози, хуби, саломатиёт? Алҳамдулиллоҳ, шукри Парвардигор. Бачаҳои Ваҳдат, шери нар бугу ба пеш. СМС сурати як Бачаҳои Ваҳдат, лабай. Ба ватсап сурати Галенваген мондагия? Не. Бародари азиз, намедонам, иҷа дига ягон сообщение дига нест ку, сурати гиргай. Ҳо, ҳо, сурати, агар сурати гирг бошад, значит, ами маем. Инамҷа Фарух, бародар, нав тамом. Чӣ кун? Амира нағз, амир каматиё нағз дар кунанд, ахчо нағз дар кунанд. Вақте кислороди мардума маҳкам карде, мо любой намуд ами одама зуруш омад ку, любой намуд ба ҳам гишна ба шерам меҷанга, мега, действительно меҷанга. Так что афсона нақл накунен, набурен, накунем била. Агар ҳами залатҳое кунад, бибинен, ҳами мо чӣ ғалат мекунем, ки вақте мегӯем, ки мо мехоҳем тағйирот, пускай я одами дига бия, хорошо, ина кард, ина ба гуфти шумо ганда хизмат кард. Агар ҳамон инсон хизмат мекард, хизмат нишон медод, ирӯз кураш наметарсид. Ҳамон одамо дар чиво ҷиноят кардагиан, метарсанд, ки бираванд, метарсанд, медонанд, ки бираванд, шарафшона мебарора ин мардум. Ма фаҳмидем, як гап гав занам, ма буром, баъд дальнейша ба гав задан бигире. Ина ма ба чеҳраи ошкор гап мезанам, ки чӣ хеле ки ина ирӯз Эмомалӣ артиш дора, армия дора, бисёр чизо дора, ман мегӯм, ки ту дызи, хоини, ватанфурӯшӣ. Ман ба чеҳраам гап мезанам, ма фарқ нест, ки аст, ки нест. Пага, агар пага ё Алмаз дар сари қудрат мешина, ё Муҳаммад Иқболович дар сари қудрат мешина, ё гурӯҳи 24-уш дар сари қудрат мешина ку, ман инамхе бо мебуром. Агар ҳамин як хатоиша мебинум, инамхе бо мебуром, бо гавш мезанам, ки ту номард, хатогӣ кардӣ, ту ини кора кардӣ, ини кори хатоай. Мада фарқ нест, вай агар 10 миллион артиш дошта боша, ака, ҷони мо дар дасти вай нест, ҷони мо дар дасти Парвардигора, например, пеш. Қонун бояд кор кунад, бародар Фарух. Қонуни Тоҷикистон қонуни ҷангал. Алмаз меоя, о Алмаз меоя, худ кадоме биёя, ҳамин агар қонун ки кор кард, ҳамин инсон медонад, ки 4 сола, мисоли гап, ина президент допустим, ё 5 солина, ҳамин ҳамин гуноҳ кард, ҳамин қонун ки кор ки кард, ҳамин инсон медонад, ки баъди 4-5 сол дигар выход надорад, по-любому мебуроя, мерава, барои ҷиноятҳои кардагиш ҷавоб мега пеши мардум. Ҳамин қонун кор намекунад, э бародарам, ин ҳамин қонун умуман кор намекунад. Қонун барои ёра як туалетный бумага шидагия. Қонун дар Тоҷикистон қонуни, агар мультфилми Мауглиро тамошо кунед, қонун ҷангалиай, ягон вайда қонун нест. Морам ам тоҷикистонем, охи медонем, ака, ҳар хелам боша, набошад, хай, ай тоҷикистонем, короче, дар онҷа таваллуд шидем, ҳамамон дар онҷа. Медонам ки рост ҳамиё мебуранд, асаби одама хароб мекунанд. Гап ина одами хуб, одами хуб, одами беҳтар, я ҳукмат, ина я алмаз чанд, ина чанд сум кор, ина 1000 евро, ина 2000 евро кор кунад. Ту ҳукумати чанд миллиард, гуфт гапо, миллион миллиард доллар то мехӯрад, ту кор мекунӣ, ё допустим, ту як барнома карда наметавонӣ, чени алмаз, як ҳукумати калон як барнома чени алмаз карда наметавонад, ки мушкилоти мардуме немхе бишина, гӯш кунад, ки чӣ проблема дорад. Ина фикр кунед худтон. Мырған охи, бира, метарсам. Мардум ки биромад, ва ё меринанд. 3 сол пеш биромадам дар барномаи Ашуров, гуфтам, ки шумо як барнома бикуне, ман агар ҳамин қатъи мухолифо гап задам, чизе меге, биге, шумо коре куне, ки ба дарди мардум бихӯре. Ино натонистанд ба дарди мардум бихӯранд, барои ҳамун мо ин барномаҳоро сохтем. Иншааллоҳ, мо мардума ҷамъ мекунем, сарҷамъ мекунем. Мерем, иншаалло, инқилоб мекунем, Раҳмонова мебарем, дар кирпичный ҷо мекунем, як фазоро озода мегузорем, ки касе чӣ хеле мехоҳа, ҳамухе зиндагӣ кунад. Мусалмонӣ мехоҳӣ, марҳамат, демократӣ мехоҳӣ, марҳамат, намедонам, чизе мехоҳӣ, коммунистӣ мехоҳӣ, мардум чизеро интихоб кунад. Мо мехоҳем, ки як давлате бисозем, ки мардумӣ бошад, мардум ҳукмфармо бошад, як одам не, як одам наёя. Раҳмонов барои чӣ хча дахлнопазир кардай? Барое ки иқа ҷинояте Раҳмонов кардагиай, имрӯза қонун қади ҳеч кавая ҳеч кор карда наметавонад. Агар худшон системаро бишкананд, ягон каси дигарро биёранд, ҳеч ка Раҳмонов ҳеч чи гуфта наметавонад, барое ки Раҳмонов дахлнопазирай. Вай дар пеш чоплусош дахл нопазирай, дар пеши мардуми оддӣ не охе. Бародари азиз, мо мехоҳем, ки ҳамин системаро бишканем, ки дахлнопазир бояд набошад. Э бача, ҳайвон дахлнопазирай. Раҳмонов хуча баробари 2015-ам ё 16-ам сол баробари ҳайвоно кард. Ман ҳам чиза намефаҳмам, ки чихел Раҳмонов як инсони, чихел ту омадай хита дахлнопазир кардай. Ҳайвон дахлнопазирай дар қонун. Рост, рост, рост. Ҳама инсонот Туғри гуфтеса яка, просто ҳамин мардум моро. Ҳайвон савол. Пишаки ма агар дар пушти девол дашт нагар, ҳайвон. Чӣ мековӣ? Свет 24 соат гирон, ови ҷӯш ҳаст, любой хе зиндагӣ сатҳ оки. Дар Тоҷикистон ов нест, ай бародар, ки ҷо мебирои, ай ҳукумат нифо мекунӣ? Свет надорем, ака, территория Ваҳдата свет вообще нест. Инами ма дами Ваҳдат, мебахшӣ, бародар, дар Красноармейский зиндагӣ мекардам, Красноармейский аями дар Чуқайша зиндагӣ мекардам. Медонам, медонам, ака, Ваҳдат махма. Ҳо, дар Чуқайша зиндагӣ мекардам. Ба дайрора ку як где-то 300-400 метра не, ки мо ов надоштем, ма ба сатил ов мекашидем, 3 метр. Я шармандагӣ. Ба худо қасам, ака, ба пеш хона дайро мегузашт, ҳамин мардум дайрора харидан, бовар мекунӣ, ака? Ҳукумат дайрора фурӯхтагӣ аст. Дар WhatsApp занг назане, ссылка гузоштагӣ ҳам дар сообщение, ҳам дар ҳамн ҷое ки дар ҳамин Ютуб медрой, дар ҳамн ҷое ки номи барнома нависагӣ, барномаи 500 плюс, ҳам болои авайда зер ки ссылка меброя, метавона через ссылка ворид чи, иҷа суҳбат кунем. Ман хоҳиш мекунам, WhatsApp қатъи занг назанем, ман ҳами я техника дорам. Ва акай Алмаз, я чӣ бугум, илтимос, ҳами чоблуз меброя, мо бародаро ҳами 2-се минут гав занам, бирориш намон, далиши гав зана, ӯ афсона нақл кайса, мефаҳмонанаш. Ва ҳеҷ вақт модароро сар нате, қатъиам хеле чоплуз намефаҳма, қатъи вай баҳс мекуна, ира ҳами тем боле звади чидан мегира. Ду сета шери нара бирор, ки ҳами як сухани нормал бироя. Қатъи одами беномус спорт кардан мушкил. Акай Алмаз, давай, хай, дар паноҳи Парвардигор бошӣ ҳама вақт ва пеш, короче, ҳами як мехлапатара бигир, ҳами ҳукумата, ҳукумати ҳами Тоҷикистони қотилонаро ҳами чапа карда бигард. Майла, хай, давай, короче. Тамом, бародар. Ман Ҷамшеда занг заданем. Акай Алмаз, вам бародар Усмон чӣ кашид вазъияташ? Иншолло, ки озод мешава. Бароям бародар хеле зикрем, даму аз ТВ дидем, бовар. Иншолло, ки Ай бародаро, салом буга. Акай Алмаз, и чоплусора вақти кам бутемон, мардум гав зана. Иҷа барномаи мардуме, барномаи чоплусо нест, ака. Ҳами ягон та занаш буровард ва модарора бурор, гав занан. Ҳами хе мардума навбат ака, и бери хунука як марам будром, ки ях кардем, бовар кунӣ, ака, раиси басадаги. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Аллоҳ нигаҳбонтон боша, бародаро. Майли, Худо нигаҳбон. Аки бародар Алмаз, ҳар ди хидмон барномаро пеш мебарем, да? Не, ҷа чанд одами дигар биё, ака Алав, салому алейкум. Ҳам чоплусора, чоплусора қабул кунам барномаро. Ака Алмаз, мара беҳуда бироварди, гап ширин буд. Бифармо, бародари азиз, гапота бугӯ. Ба худо, одам бисёре, намедонем кадмиша қабул кунем, ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем, 2-се дақиқа гапотуна буге. Агар президент шав бошӣ, акай Алмаз, як хизмат, хизмат ҳаме ки ҳамун апашкара як шавҳар биёв, иншоалло, ай сар соқит мешавад. Фаҳмиди? Салому алейкум. Ака, гапома фаҳмидӣ? Ана хеле, акаҷон, ҳамин хизмата бикӣ, тамом, усш уже ана. Худованд ақлмон бита, хондан дар кор. Лекин илтимос, бо мардум бо эҳсосоту бо ин чизҳо суҳбат накунем, ки реаксия метиҳад, худтона дар назари мардумам шум мекунед. Ноз бародар мегӯяд, ки касе буромад, пишти гирифт аз ватан, намонаш гап задан. Ин чиз ман фикр мекунам, ки ҳар кас озод аст, ки як ютуб да мисол чӣ дорӣ, канал дорӣ, гапзанӣ намонӣ мардумо, пага мисол як вазифа бигирӣ, рост мени мардума. Озод намеояд, акай, ки номаш чи, Алмаз, ба фикрам, чита киштагӣ. Овозта ҳуй ка, акай Алмаз, номуш чиай? Гап зисте ба фикрам ба телефон. Акай Алмаз, овозта ҳуй ка. Гап зисте ба телефон ба фикрам. Хай, мақсад намехе ман бародар каз акай Муҳаммад, ман Бародарои азиз, ростиш ба WhatsApp занг мезананд, манам дига наметавонам ки вай накунам, ҷавоб натиҳам. Ҷавоб шуду, барои ҳамон хотир микрофона задам. Бифармоед, бародарои азиз. Акай Алмаз, охирон суҳбат гуфти, суҳбат озода. Ман шахсан тарафдори сулҳам. Чизе боша набоша, бояд сулҳ бошад дар Тоҷикистон, харобиҳо набошад. И дар исломам дуруст нест. Бародари азиз, морам ният надорем ки, валлоҳи, ният надорем ки ягон ҷо хароб кунем. Мехоҳем ки просто Раҳмонов бирава, як одами дига биёя, тамом, ина ҳамин кор. Ягон чизи дига не. Инами Раҳмонов бирава, як фарди дига биёя. Акай Алмаз, ина мерава, ҳозир Раҳмонов мерава, ина ки меоя? Бачаш меоя. Не, бародари азиз, а и оила не, и оила ку ранги бегимот гишнаанд. И ай авлод набоша, мо и авлода намехоҳем. Як одами дигара мо мехоҳем. Мардум баъзеш қабул Саида мехоҳем, Маҳмадали Ҳаита мехоҳем, чанд бародарое ки зиндониян, унора мо мехоҳем, Иззат Амона мехоҳем. Ман лично ман медонам, ки дар киё овоз битиҳам. Ман барномама пиёда кардагиам, мақсад Худо тайёрат бировардӣ, худо тайёрат бировардӣ, мардак. Не, бародари азиз, мана дигаро интихоб кунанд. Ман интихоби ман уноанд, медонӣ? Ман наметавонам ки, бародари азиз, одамизод бояд худаш худша выбирать. Ман Раҳмонов нестам. Раҳмонов худаш худша пешвои миллат эълон кардагия ва ягон кас пешвои миллат унвон додагӣ нест. Хай, мақсад, ҳамун саволи ман бедарак монд, акай Алмаз, саволи ман бедарак монд. Кадоми саволот? Ҳами Худованд баъзеҳоро инвалид меофаранд, бояд Худованд бар зиддиш бояд гап занӣ? Ҳамин саволи ман чӣ хел мефаҳми, ака? Не, не. Бояд гап назанӣ? Не, шукр ки Худованд ҳам офаридае. Ман Худовандро бениҳоят шукр мекунам, ки чӣ хел ман ҳастам, ҳазор миллион миллион бор шукр. Яъне Худованд хато надорад? Мисол, одамизодро офарид, як хеша инвалид офарид, як хеша солим. Ӯ инвалид офаридагиёро ба додаш кӣ мераса ба? Худованд ба доди ҳама мераса, бародари азиз. Просто Худованд инсонҳоро меофара, ки мо одамои солим бифаҳмем, ки моро Худованд қадрате дошт, ки ҳаму тар мекуна, намедонам, кур мекуна, кар мекуна, шал мекуна. Бояд мо дар фикри Худо бошем. И Худованд ин чизҳоро барои инсонҳо меофара, ки мардум шукргузори Худованд бошад, на ин ки шукргузори як нафар. Агар ту биёи мана, агар ту мана биёи ягон чи ёрдам битӣ, ман ай Худованд якум дараҷа бояд розӣ бошам, ташаккурӣ ба Худованд кунам, ки ту сабаб шудӣ, ки мана кӯмак кардӣ, мефаҳмӣ? Ана, масалан, шахси инвалид боша, ҳақ дорад Худованда бигӯяд, чӯ маро ихе офаридӣ? Не, бояд шукрона бикуна. Не, шукрона бикуна, ки ӯ ҳаму хе аст. Э, бародарои азиз, ҳамин хук хугай, ҳаму хук салавот мефириста ба Худованд, мефаҳмӣ? Ира дар куҷо гуфтаи хе? Э, бародари азиз, ай одами бенамозда, ай одами бенамозда хук беҳтаре, ки хук дар рӯз чанд маротиба салавот мефиристад. Охир ҳамин гапа як ҷо гирифтӣ? Кӣ гуфти гапа? Бародари азиз, охир мега, як ҷо гирифтӣ? Ҳамин чиз ҳаст. Дар ҷо, дар кадом китоб? Дар Қуръон аст. Ман ягон чиз пеши худам намегум, бародари азиз. Кадом сура, кадом оят? Ана биёву наги. Кадом сура, кадом оят? Хай, Қуръон гап зедисӣ, ман гапи Худоро бояд бифаҳмам, ку ҷудаи гапа гуфтагӣ. Тамом, ман мебинам. Барномаи ояндада мегӯмад, ки дар гиҷо гуфтагӣ меша. Қасам ба Аллоҳ бухӯр, ки қасам ба Аллоҳ бухӯр, ки дар оянда мегӣ. Агар нагуфтӣ чӣ? Мегум, о, ман мегум, ки ай одами бенамозда хук беҳтарай. Ман дар гиҷо навистагиай, ки ривоятш кардагӣ, ҳамаша мегумад меша. Гӯш кар, ту тоҷик бародарӣ, ма душман нестем, мо ҳамаон бародарем. Бо фикр накунӣ, ки ма душмани тим, ту душмани ма. Бародари тоҷик ҳама ҷо, ҳама ҷода, ҳама тарафа бародари тоҷика ҳурматша мегузорам. Фақат ақидаҳои мо мухталифа. Ай ту дига, ай ма дига. Ӯ маъне надорад, ки ман биқапам корчат мезанам ё ту биқапи корчам мезанӣ. Манзури гап, вақте гап задӣ, мантиқиам бояд камкам суҳбат шавад. Масалан, ман аввал рӯз савол додум, гуфтум, ки ҳамаи ҷо мушкилӣ дора, ҳамаи ҷо мунофиқ дора, ҳамаи ҷо як хоин дора, ҳамаи давлат камбудӣ дора. Шумо қабул накардин гапи мара, шумо мара хато фаҳмидем. Не, бародари азиз, ман қади худат 100% розиам. Биё, бародар. Ана, хоб, худо. Худо нигаҳбонат. Хоб. Ассалому алайкум. Аз ватан бифармо, бародари азиз. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ака, созӣ, хубӣ, тинҷӣ? Ташаккур. Муборак шав, муборак шав, ба амри дуруст, ба тани сиҳат, ба ғалаба, иншоалло, эфиротон. Ташаккур. Чӣ, ака Алмазо, ма дар бораи нами хеле ҳозир инаи доное, ки нами ҷадаи кош, нами бардор акаш наисагиай кош, ҳами бир гап задиса брӯзи. О, ҳами ҷадим, ака, гап зад. Ҳамиҷая? Братан, хеле доногиҳои ту, ки хеле мегӯй, чӣ мон, короче, фикри хаёли мо дигай, ай шумо дигай. Нос дори, ака, дадаҳа? Қатъиам хеле шумо, ҳами шумое, ки ҳукуматӣ, ма қатъи дар даҳанам нос гап мезанам, ки дар рӯи шумо хеле нос туф карда гап занам. Дигаро гӯшт кардистан. Ҳаматон пастудай, айнаму калонтон то инами ҳама чоплусотон. Шумо ҳама беномусен, номуса намедонед, ки чиай. Зан модари тоҷик дар Россия таҳпӯши гуфтаи гапо оре шуфта гаштестай. Шумо кадом номус қати гап мезанед, кадом пешрафт қати гап мезанед, кадом ватандор қати гап мезанед? Бар падари ҳамат ба қобчош нарад, ай калон то майда, ай нар то модата. Фаҳмидӣ? Ахмақен шумо, ахмақ. Номус агар ҳамин шавзӣ мешуд, ку миллиард меистод, барое ки дар куни ҳамин ҳукуматдорои Тоҷикистон ҳамин қадар мезаданд, ки мардум бовар ки дар Тоҷикистон мардум аёшхӯрӣ мемондад. Фаҳмидӣ? Даиҷа набуро, доно нагӣ, хеле катаката гап назан, хеле хита доноак нагӣ. Иҷа ҷои доногирак нест. Иҷа мардума дар таво овардагие, ки ҳама кришаш рафтагия меқапанд. Ку мард боше, агар нар боше, ай пушти давлат мепехезӣ, ҳукумат мекунӣ, ба лицо буро гап за. Вақту соати ҳамат мебиёя, баъд бо лицо гап занем. Иҷа набуре, маҳмадоногӣ накунӣ, иҷа набуре, маҳмадоногӣ накунӣ. Акай Алмаз, амиеш кинам мебуро, як булбул мехона, ку пашол нахуиш, ку иё просто намехе мардума раздражать кардестан, мардума раздражать. Нояташ биромад, уна бародар сар савайдон кард. Марам ҳаму хел, марам ҳамҷа мегум, ки ака Алмазҷон, илтимос мекунам, набурори, намеёра, надурор мон. Бачаҳои ғариб дарди дилшона биган. Бачаҳои овозот нестан, ака Алмаз. Ака Алмаз, овозот нестанд. Ака Алмаз, овозот нестанд, овозот нестанд. Микрофон киштаги, микрофон киштаги нишон деса дар экран. Хулоси гап, ака Алмазҷон, як бори дига муборакбодид мекунам. Ана бигзор, ки Худованд дар ватан во бихӯрем ҳамакасаву сарҷамъу дар фикри и зану марди тоҷик шавем, ки мардаш ба номус шававу занаш дар ватан беставу дар фикри оилаву фарзанд шава. Боқӣ сарбаланд бошен. Ака Алмазҷон, илтимос мекунам, наброри хеле маҳмадоноро, наброр дар иҷа. Худо нигаҳбонтон. Салому алайкум, бародаро. Ман дар инҷа овоз дубора омад. Раҳим бародар, ба фикрам, ту намефармоӣ. Хош, салому алайкум, тоҷик, бифармо, бародар. Салому алайкум, Алмаз, сози, тинҷӣ? Ташаккур. Алмаз бародар, ҳамин ки Фирдавси бародартон намешиносӣ? Ҳақорат кард дин, пайғамбар, ҳамаро. Ҳамда чӣ гуфтанӣ? Бисёр гапҳо гуфтанием, бародари азиз. Ку бугӯ, хай, ягон чӣ? Чиш бугӯм? Охи ина навията дигатон биромад, бо пайғамбар ҳақорат кард, гуфт Маҳаммаддоно оша надуру. Ҳамин гапи безеб нест? Тамом, дар бораи авоё, значит, бояд мо гап занем, а гап мезанем, ягон мушкилӣ нест. Мақсад, бародаро, хитон медуроянд, ҳақорат мекунанд, дар номуси ислом мезананд, исшон мекунӣ, воша ҳисоб мекунӣ, хеле мешавӣ. Фирдавс ёқи падар биромад, ҳамара ҳақорат кард. Тамом, бародари азиз, мо ҳам оли насибкош мефаҳмонемш. Ва намешавад, бародари азиз, инсон агар рафтор кард, ҳақорат кард, дашном кард, баъд манам биром ҳақорат ё дашном бикунам, баъд пас байни ману ӯ чӣ фарқият? Зангиш мезанам, мефаҳмонамш, ягон мушкилӣ нест, бародари азиз. Ва фаҳмондан дар кор нест, қатъи вай додугирифт кардан ҳарома. Э, Алмаз. Бале. Ман як сухан кунам. Ҳамин чоплусҳоро ку, ҳамин рӯша нишон ки вақт шома, ман яхеша ку глоткаша ба дандоно меканам, сукора. Ҳамин падару модари мара барам, тюрьма шунам, барам бикушам рӯзиё. Э, бача, чоплус дар инҷа ҳеҷ ка неста, э, гӯш кун мара, Не, валлоҳ на, як қасам аку, бародар ма дуромад, ая я ришакӣ дуромадай, Тоҷикистон замина аренда дода, э, ҳамун хитоиё зану гудакат қати кунанта. Бародар, Ман бетаъқиб депушиқ мешавам, хелёра мебинам. Алмазҷон, надурори хелёра. Тамом, бародари азиз, не, ҷа айкҷо медонӣ ки ки кия ссылка О, вай рӯйшод гуфтеста, чихе надидести, нашнидести. И хелёра ку вақтш меа. Ман ми ҳукумати навам биёр, ман глоткаша ба дандоно меканам. Ака Абдухалил. Аллоҳ. Бале. Шахсе ки биромад, шуморо чӣ кард, ман ин шахсиятро шинохтам, яке аз гурӯҳҳои ӯ, ақидаи шумо дига аст, ақидаи мо дига, яке аз гурӯҳҳои чия, шайхҳои такфирӣ. Ман якчанд рӯз пеш бо инҳо суҳбат карда будам. Мақсад, дар гурӯҳшон даъват кардан, дуромада суҳбат карда будам. Беҳад ақидаи ғалате доранд. Ба хости ё ба гуфтаи ё бародар, ҳар яке мо ки давлати озод мехоҳем, куфр карда шудагӣ ҳастем. Ман дуромадам, гап зада будам ба ҳамин чизи, ҳамин ақидаи инҳоро ман фаҳмидам. Мақсад ки надуроре ҷо надурорешон, вай намешаванд, ақидашон ғалата. Мо ҳамкорӣ ҳам намехоҳем қатъи ё надурорем. Мо иншаалло худмон мерем, мегирем Тоҷикистона, Раҳмоновро дафн мекунем. Боша, ягон чоплус будур, бародар, гап занем иншаалло. Не, бародари азиз, ҳеҷ карам нест, ҳеҷ карам нест. Баъд, бародаро, як хоҳиш дига, илтимос, бе таъқир, бе ҷангу ҷанҷол, бе ҳақорат гап занем, ки мо фарқ кунем ай тарафдорои Раҳмонов. Фақат тарафдори Раҳмонов медурои, дашном мекунам. Мо мардуми мусалмон мегирем, мо мо бояд ҳақорат накунем, дашном намекунем. Мо иншаалло оромона суҳбат мекунем, мефаҳмонем, ки ки куҷоа, ки будани кира мефаҳмем мо ҳаминҷа. Бо ин тарафдорои Раҳмонов гуфти. Не, бародар, мо бояд фарқ кунем. Бародар, не, бародар, медонам, ки бо сахт будан дар кор ба ё, лекин мо фарқ дорем ай тарафдорои Раҳмонов. Мо мухолифин ай тарафдорои Раҳмонов, фарқ кунем бояд ба забони хушмон. Намешнава гуфти. Ман намехоҳам ки хеле дар ҳамин студия даромаде, бировардам ту, илтимос, як дақиқа гап зане, хориҷ че, барое ки одам бисёри бада, мехоҳам ки дигарро. Ман охирон сухан мекунам да, Алмазҷон, охирон сухан, ман мерам, кор дорам. Барои он чи ки гуфти Муҳаммад Иқбол, ки Инҳо қатъи гапи хуб қатъи дига намешавад. Ҳамин чӣ хел мекунанд, ҳам қатъишон мо рафтор мекунем. Мекушанд, мекушем дига. Бас ака тарсида. Хуб хотир дидед, мо наметарсем, на Раҳмонов чӣ, на ҳамун ҳукуматаш. Барои ин ки дурӯға, ӯ ҳукумат як авлода бонӣ дорад. Чӣ амнияташ, чӣ военныйш, чӣ любойуш, як авлода бонӣ дорад. Халқи тоҷик ҳамин рӯз бикушад, парво надорад, мега лишь бы авлоди худам намирад. Хоб, қабул. Кай мерем, ага не? 15 сол шуд, девона шидем. Ами бародар, ке ҳозир, ке ҳозир тайёр шад, мерем. Якум шахсе ки мебуроя, маюм. Ҳозир занг бизанед, рақами мара бародар Алмаза бугум, метиҳад. Буро бугум, бародар, якум шахсе ки ма ҳаракат мекунам ба сӯи Тоҷикистон барои митингу барои чӣ ман мебуром якум, бародар. Э, валло қасам, айку ам хедаам ҷаме бурои гап мезани, аки читона мегум, марда гуреку ягон тадам ҷа гапзани тонайку да ягон ами митинги ами Москва айку ягон тад иштирок намекунӣ, чун киёан мерем мебинем шумо. Не, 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 хато кард. Валло бародар, ҳозир Хато то намекунӣ. рақами мара бигӣ, ай дасти бародар Абдухалил ма да занг биза, бугум мебуроем фалон рӯз, фалон числа, фалон соат. Якум шахсе ки ман мебуром, якум шахсе ки дар ин мубориза мебуроям, ман мебуром, бародар. Ман як писарам дар оиламон, ман гузаштагим ай баҳри ҳамачин. Ҷавонтарин мухолифе ки дар ҳамин гурӯҳҳо ҳастанд, маем, бародар. Ба умри ҷавону ман гузаштагим ай ҳамачин ба хотири ватану миллатам. Ҳамин занг биза, бугӯ ки бародар мебуроем, ман мебуром якум шахсият. Бародарои азиз, хоҳиш мекунам, дар WhatsApp зангам назане, барое ки наметунам ҷавоб дода, барое ки ман як техника дорам, мисол WhatsApp пайваст карда наметунам дар иҷа дар стрим. Э бача, ҳамин ягон қинӣ надора. Дар ҳамин ссылка, ҷои барнома нависага, номи барнома, барнома 500 плюс, ё ки дар коммент ҳамин ссылка гузоштагиай. Ссылкаро мечиқи, прямой меорад ба ҳамин ҷара. Бародар, ай ман партоф ма дуромадам. WhatsApp да занг заданам. Не, ҷо чанд касо ба вай занг задастиям ба WhatsApp, наметунам бардошта. Узри зиёд. Бародаро, ку бифармоед, ҷа чанд нафаро ҳастанд, очрада истодагиян. Фикри назартона бигӯй. Не, бародар, боша ягон чоплус будур гап занем, бародар, илтимос. Хеле ки дар гирифтагӣ ҳастем. Бародари тоҷик. Сухан кун. Ягон чӣ бугӯ, бародари азиз, ман мехоҳам ки ҳам се чор кас бошад дар экран. Тамом, паноҳ ба Аллоҳ, боқӣ сарбаланд бош. Худо нигаҳбонат. Хош. Хош, иҷа ки буд? Эмомалӣ Раҳмонов, ку бифармо, бародари азиз. Раҳмонов, бародар, ман нав гап заиса будам. Ман гуфтесам ку боша ягон чоплус гап занем, ман гап гуфтум. Интизори чоплусҳо ҳастам, бародар. Алам Ман Аламов, гурӯҳи мухолиф ҳастам. Алам Аламов, бародари азиз, бифармо. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Созӣ, бародар, нағзӣ? Ташаккур, камтарак баландтар гап зан, ки овоза нафаҳмидем. Мо дар ҷое ҳастем, ки интернет заиф аст. Бародар, вақт анаки баландтар гап зад, бифаҳмемуд. Мегӯям, дар ҷое ҳастем, ки интернет заиф аст. Хуб медонед? Хуб, бародар, фаҳмидем. Хош. Акай Алмаз. Раҳмон, Раҳмон, бале. Алло. Бале, бале, бифармо. Якта як Фирдавс мегӯянд дар Израил. Фаҳмидем, фаҳмидем, бародари Шумостаму? азиз. Дар бораш оли видео мекунем. Тамом, бародари азиз, зангш мезанем, мефаҳмонемш ки хеле корота накард. Хай, ӯ яҳудӣ ай, бародари азиз, яҳудӣ ба мусалмон ягон маҳал дӯст набуд. Ай ӯ хафа нашед. Худ ай Худову Расул гап задима, бароям ка гуфтисам. Не, мо ба ӯ хеле инсонои хе наеброем, ранги ҳавоё рафтор кунем. О, Не, амам ай шумо буд ку? А ягон чи ай мо нест. Салом алейкум. Ҳама вақт қати ту ҷои буд, боиду дар шумо нест. Бародари азиз, ту авай дар куҷо дидӣ қати ман? Дар тамоми ҳамин сайтҳои шумо, гапзании шумо. Э, бародари азиз, ман дар любой ҷо мебурам, гап мезанам. Баъд ту фикр мекунӣ, ки ман намедонам одами кадомеам. Ман дар куҷои фазои Гӯш кардӣ озод гапошо, чӣ гуфтагия? О, фаҳмидам, медонам, чӣ мега. Бародари азиз, блин, мегӯм, ки дар Ватсап занг назане, э мусалмоно, наметавонам бардошта. Ай, паданалата худо бизанад. Ҳамин ссылка да ҳамин я бори дига кӯтоҳ, э мусалмоно, шумо якум бошед, ҳам хеле барномаҳо медроед. Ҳамин ссылка ҳам дар комментария гузоштагиай, ҳам дар ҳамин Ютуб медроед, дар ҳамин Ютуб, дар ҳамон ҷое ки барномаи 500 плюс нависагия, дар ҳамон ҷо биҷиқ, дар поёниш ссылка мондагиай. Ҳамон ссылка ра меҷиқи, прямой ҳамҷият меёрад. Е бародар, бифармо, Артур, бифармо. Салому алейкум. Ва алайкум ассалом. Ака, созен, тенҷен, ҳама каса хубен? Саломатиё хуба? Ташаккур. Алҳамдулиллоҳ, хуб, фармудед. Аллоҳ розӣ боша аз шумо. Ака, ба худо, ҳамин як 2 минут гап доштам, хе мебурам даба. Бифармо. Ба худо, ака, ҳамин 2018, 19, ман примерно ҳамин Москва даём, ҳамин чанд сол шуда ҳаминҷа зиндагӣ мекунам. Хору зор шидагием да ҳаминҷа, да ман кӯчаодам хор рафтем. Хай, шукронаи худо, ҳаминҷа зан гирифтум. Хай, ози созай, састани созай, хеле ба по хестагием. Масалан, як дасти як бойда кор мекунем, ингушанд. Ҳамин мақсад чӣ гуфтам, ҳамин бисёр водитель м да, ки ҳамин мегардум раҳ да, ҳамин бечори тоҷикои худмонро мебинум, мерам салому алейк мекунам хатишон. Ҳамин халқи худмонро мебинам, ба худо қасам, ҳамин раҳмам мебиёяд. Хору зорам наза ҳамин як, ба худо, як торговый центр обед кунӣ даромадам, ҳамунҷа як ҳоҷатхонаш да ҳамин медурояд, ка як занакай ҳамун туалет шакидаста. Мегӯм, ай киҷое? Мега, ай Тоҷикистонам. Э, находе ҳамин ҳолда омада бошем, э, як чишмитона бикушоем, бародаро. Валлоҳи қасам, халқи тоҷик хору зор шида гашта ҳамин тарафҳои Москвада. Як кас квартира мета, на як кас ҷо метавона. Ба худо, чишмтона кушоед, худтонда, оилатонда раҳмтон биёяд, ки хору зор шида мерем ҳамин Москвада. Бози против мигрантҳо конкретный рейд рафтеста. Ҳамин касеро қапид, ҳамхе депорт пепорт задестам бе ягон основание. Барои ҳамин, ака, ҳаминҷа мегардум, ҳама вақт мебинам, ҳамин ҳеҷ ҷое набоша, ҳамон тоҷикои худмон азоб кашида гаштаем. Ҳозир бо як системаи дига биромадаги, ака, ҳамин як чирам гум, баъд мебурам. Ҳушёр шавем, бародаро. Ҳамин ай духтарои сайт менависанд, шинос мешавем гуфта, баъд он вақт свидание ягон ҷо меред, меқапанд, мезананд, подстава мекунанд. Ягон чида ҷавоб натен, ягон чида чӣ накунед. Ҳамхе сразу заблокировать кунед, ҳамхе қапида, ҳамхе видео карда пас задеста, именно ҳамин тоҷикоро. Пас зада чӣ кардестам. Барои ҳамин ҳушёр шавем, ягон духтарда, ягон чида отвечать накунед, заблокировать кунед. Агар дида бошем, бародар, ҳамин бародари тоҷика даҳанашда ҳамун мезак шахӯрондагӣ буд. Бале. Ба худо, ҳамонро дидум, ҳамқе гирьям омад. Ӯро ҳамун подстава карда буд да ӯ. Хай, боқӣ монда, худо нигаҳбонтон боша, ака. Ташаккур. Мардуми муҳоҷир бояд ки фикрша бикуна, то кая шуморо намехоҳ зулм мекунанд, эй мардум, то кая шумо дар Русия дар азобе. Биё, як бор айҷотон бихезе, як бор талаби ҳаққу ҳуқуқи худтона бикунӣ. Ака, ба худо, ҳамин як ҷо меистодум, бовар кунед, 40 кас зиндагӣ мекардем сехонаа. Ба худо, ҳамин ҳамамон тоҷик будем, ягон узбек ё ягон одами дига набуд. Ҳамамон ҳамин тоҷик хору зор шидагием. Баъд чӣ, ҳамун вақте ки чида як бародарам маза гирифта буд, вообще слишком ҳамин тамом шуда буд. Чӣ файрод кардем? Хай, скорый помощь файрод мекунида, наошам одам мемира. Ҳамин скорый омад, бля, хует карда, мега: «Ёбаный в рот, шумо чӣ хе месте, не чил касе». Хай, гуфтем, дига илоҷ не. Одами хуб буда, миллатш чӣ буда, ҳамун догустонӣ буд. Ай хеврус бошу, ҳамун милиса пилиса файрод мекунада, ӯам хелеам. Барои ҳамин ҳаминҷа хору зоре муҳоҷират даем. Хай, худоро шукр, ака, ман ба пӯша хистагиюм, корум ҳаста, ҷоем тинҷа, лекин бисёр ҳамин халқи худмона мебинем, азоб кашида гашта ҳаминҷа. Хай, мардакода уқа обид нанеста, ин нами занакода. Бародари азиз, як кас ҳаминҷа савол карда, ки чӣ хел эфир дороем. Ина ҳамин сообщение ку, ина охи ҳамин коммента, ина ссылка, ин ссылкара биҷиқ, ин ссылкара биҷиқ, бародари азиз, прямой ба ҳамин пеши моро меорад. Ина ман мондам ссылка дар ҳамин сообщение. Ин ссылкара меҷиқӣ, медро, ягон мушкилӣ нест. Биё, бародари азиз, салому алейкум. Бо ака, я ҳамин охирон гапа, ҳами як чия гуфтанем. Марҳамат, бифармо, бифармо. Ака, ҳами як ду сол пеш аз замин доштем Тоҷикистонда. Ак шаҳрша нагум, ҳалёни нашава. Бале. Як замин доштем, ҳамун вақт ҳамун чӣ мондагӣ буда, ай дада. Ҳамун ҷо омадан, нагла гуфтан, ҳамин замина мегирем, якта квартира метаем та тамом. На як чӣ пурсида, на як чӣ кор кардан, хе нагла гирифтан, гуфтан ай тарафи ҳамун ҷаноб приказ омадаги. Хай, мо чӣ мегем, ягон қувва надорем ичида. Баъд мо гуфтем, не, мақсад ира мефурӯшем, ягон чӣ мекунем. Баъд ҳамун замина кашидан, гирифтан, на як квартира додан, на як чӣ. Короче, ҳам гирифтан, тамом. Ай даст. Барои ҳамин, бародари азиз, бояд мо мардум ҳама каса ҷамъ шавем, ин қонуншиканиёро ку барҳам битиҳем. Ба ҳамин хотир даъвати ман ҳамин ае, ки мардум бояд ҳушёр боша, ҳаққи ҳуқуқи худаш дифоъ бикунад. Ҳамин тенҷия Худованд мета, ягон кас дига намета. Ҳамин Худованд нахоҳ, ҳамин чизам намешавад. Бале, бале, рост. Ай, боқӣ монда, Худо нигаҳбонтон бошад. Бале, биё, бародари азиз, бифармо. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Бифармо, бародари Розӣ азиз. ака? Ташаккур. Зинда бошӣ. Ака, мақсаде гуфтӣ, ки худат, ки ҳами сари қудрат Эмомалӣ Раҳмон омада, ҳамаро зулму шиканҷа мекунад. Пеш аз сари қудрат омаданаш дар ин ҷангу Эмомалӣ Раҳмон иштирок намекард ку. Ҷанг аз тарафи Мулло Абдулло Нурӣ сар шид, одамкушӣ, урусҳоро кофир гуфт, дар Ленинский ҳамаро кушт, узбекҳоро кушт. Як бор гӯш кун, бародари азиз, Раҳмонов ба тири тӯпи Узбекистону Россия омад, миллати тоҷика кушт. Ҳамин фронти Не, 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 дурӯғ нагӯ, дурӯғ нагӯ, бародар, дурӯғ. И баъди ҷанг, вақти ҷанга гирифтан, баъд ия монда. Бародари гапа азиз, нагӯ. То Раҳмонов омадана дар Тоҷикистон ҷанг набуд. Кӣ мега, ки Не, не, и то гапа нагӯ. омадана ҷанг буд? Ҷанг аз соли 91-м қариб Бародари азиз, сар шуда буд, ман ака медонам ҳамаша. Гӯш кун, бародари азиз, Набуд. Раҳмонов ҳамон рӯзе ки омад, баъд ҷанг сар шид то 97-та. Не, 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 бародари, гапа нагӯ. Ҷанг дар вақти ҷанг набудӣ. Ин раис буд, баъд овардан. Хай, ҳами аз ҷониби Аллоҳ, хай, ки и дарак ҳам надошт, ки президент мешавад. Худованд президент шид, ба ин рӯза омад, расид. Не ки ҷангкуно дигар кас буданд. И гапа нагӯ. Ҷангкуно дигар кас, ҷангкуно Мулло Абдуллои Нурӣ буд. Раҳмонов роҳбари фронти халқия, ту медонӣ ҳам чиз? Набуд, ака, дурӯғ нагӯ. Роҳбари фронти халқӣ Сангак Сафаров буд, оно лидери Атремчик буд, ӯ биромада буд. Бале, баъд ҳамин Раҳмонов чӣ кора буд? Ҳами Сангак Раҳмонов чӣ кора буд? И ҳеҷ набуд, ҳамун раис буд. Хай, гирдан, кофтан, овардан, ҳамо ме ташкил кан, ҷа монданаш. Хай, шид президент. Баъд чӣ гап шид? Ҳамун Сангак Сафаров овард Раҳмонова сари қудрат, ба Сангак Сафаров иҷо шид. Эхай чи нашиди, оя тремчик будан ака. Мардум бифаҳма ки ҳамин Сангак Сафаров чихе овард. Э бародари азиз. Сангак Сафаров Раҳмонов овард, баъд Сангак Сафаров гиҷо шид, бачаш гиҷо шид, намедонам ҳамин авлоди Сангак Сафаров гиҷо шид. Ман дар ҳайрон мешавам ки чӯ шумо хе Салому алейкум. Ба хона. Бовар ки бародар то охира гапа намеган, талхакафа не. Ҳам тарафдорӣ мекунанд, талхакафам бугу гапа то охирша биро ки субҳоналлоҳ. Ҳами гӯш мекунӣ сарот вайрон мешавад. Гап та то охира бугу ба бес исботат кунанд хаб ки ба бисёр қиссаи марги момата нақл накун бугу охир. Имрӯз бифармо манам ростиш бародарои азиз 20 дақиқа барномаро ба поён мебарам. Хоб бародар. Ҳар кас фикри назарша бига, иншалло ки ҷамъбаст мекунам. Ассалому алайкум. Бифармо. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Чӣ тарсонде ӯ бачара намонде ки гап зана ҳамаи гапа? О, вай худаш гирек рафт. Субҳоналлоҳ. О мега ҷанг набуд то омадани Раҳмонов, Раҳмонов мега ҳеҷ кара накуштай ку? О, барои ҳамон гуфтемш ки ҳамин қабемш гап зана ки гирехт. О, болои танкҳои Ӯзбекистон қатӣ омадан ҳамаро киштан, аялаб рафтан ҳамита то ғарм то Помира ку. Хоб аниқай бародари фаҳмо. Я ҳама мардум шоҳид, ҳамаи мардум шоҳиди ҳола я ҳама ҳама медона я. Пацанакора биге ҳамун кадом касе ки дарстон додаю дарса бугу нафта бутан то ки ай аввалш ёд бигире. Ё ҳамун муфтиҳои такфирӣ ҳастанд бародар. Гапи ёро гӯш карданам галат аст. Э то ё ё рӯза шаб мегӯям пато. Майли паноҳтун ба Худо. Эмомалӣ Шарипович бифармо. Эмомалӣ Шарипович. О, диктатор Эмомалӣ Шарипович. Истеъфо диктатор. Бародарон инҷа да як ҳазору тай 1100 нафаре. Нахо шумо ҳами да ҳами комментария хотя бы бинависе ки фикри назартонро бинависе да ҳами коммент. Раҳмонов истеъфо намедонам Истеъфо диктатор намедонам ягон чӣ бинависе бародарои азиз. Ман як чиза намефаҳмам ки ҳами коммент холиай наменависе ягон чӣ ё ки шумо фикри назар надоре. Ман дар ҳамин чиз ҳайрон мемонам ба худо. Ба хона салому алейкум. Салому алейкум. Алейкум бифармо. Бародар Алмаз сӯзи хубӣ. Як кас коммент нависта мега то ҳозир эфир рафта суда. Бале эфир рафта суда бародари азиз. Хоб бобохон бифармо бародар. Салому алейкум. Салому алейкум. Ҳами бародар Алмаз номи ҳами чиши алиш мекард плюс 500 неву ҳизби адолат мемонд охи хуб мешид. Бародари азиз бародари азиз ин номи барнома фаҳмидӣ? Ман оли биёя ба ҳамонҷоша ман оинномамам нашр мекунам, ҳамаи чизоро нашр мекунам. Баъд номи ҳизба мешава ки намедонам номи гурӯҳа номи ҳизба мешава ки иваз кард. Саломат бошӣ бародар. Барои ҳамин ин барнома номаш 500 плюс ай. Ҳадафи ман ҳамин ки орзуи ман ки ман ба ҳамин чиз биём ба Тоҷикистон мардума 500 сомонӣ ин номи 500 плюс мақсадаш ки 500 сомонӣ то синни 18-ра дода шавад. Ман миём ё ки ҳамин номи ҳизб ай номи ҳамин идея ягон каси дига меоя раисҷумҳур мешавад. Мо мехоҳем ки ҳамин барномаи 500 плюс дар Тоҷикистон пиёда кунем. Ин ҳамин ай ҳадафи мо. Баъд як сухане мегуфтӣ ки ҳаме ма ба хотири замину масҷиду додарам баромадагим ҳамин гапа нагӯ хубтар мешавад. Не бародари азиз нигаҳ кида ман ин чиза талаб дорам ай ҳукумати имрӯза ман ин чиза талаб дорам ки ҳамин корҳо бишаванд озод кунанд. Ана Ана ин барномае ки сиёсӣ бурдастам, ин дига ман ин чиза талаб дорам. Ана ин дар давлати адолат фақат мешава ин коре ки ҳозир ман гуфта судам. Агар адолат набошад, Баъзе инсонҳое ки намефаҳманд, тура хиёл мекунанд, ки чизота битан, аз роҳат бармегардӣ. Ба ҳамин хотир гуфтам. Ман то раисҷумҳур нашавам, дар Тоҷикистон баҳс намекунам. Ин ҳами дар эфиро гап задана. Кай раисҷумҳур шудам, баъд ин корро баҳс мекунам, мегӯям, ягон каси дига бара, ман мерам, раисҷумҳур мешавам. Баъд ту ба хотири мансаб накун ин корро, ба хотири адолати Бародари азиз, иҷтимоӣ кадом кун. сиёсатмадоре, гӯш кун, кадом сиёсатмадоре даъвои ҳами любой ҳами одаме ки мубориза мебарад барои зиндагии хуба. Ман намегӯм, ки биё, ман раисҷумҳур, конкретно ман. Э, бародари азиз, Чаро даъво мекунед, ки адолат, чаро даъво мекунед, ки адолати иҷтимоӣ мо мехоҳем? Барои ки адолати иҷтимоӣ неста. Пас чаро курсӣ талаб мекунӣ? Бародари азиз, кадом сиёсатмадоре барои ҳамин любой кас барои вазифа, ҳамин ман зиндагим хуб бошад, вазифа дар кор нест. Чаро Муҳиддин Кабирӣ номзадиша намонду, як зан овард номзад мо? Барое ки вазифаталаб набуд. Мақсади ту бояд адолат боша, на вазифа. Мақсади ман адолат, ай бародари азиз. Ман тра гуфтаастам, ки фарқ надорам, мана як каси дигай, адолат бояд бошад. Вақте адолат наметуна одам, агар манам омадам, ҳамин чизое ки ваъда додуму накардам, мардум бихезе, сангшапам кунед, бихезе, қабулам накунед, истеъфома талаб кунед. Ман ҳеҷ чиза мехоҳам, ман мехоҳам, ки Вақте мақсади адолати иҷтимоӣ бошад, бояд курсӣ талаб накунӣ. Баъд бигзор ба ҷои Эмомалӣ Раҳмонов як каси дигар шавад. Пас ту мубориза мебарӣ, агар шахси адолатхоҳ шавад, пас ту мубориза мебарӣ, ки ӯро аз курсӣ бераҳа кунӣ? Як бори дига ҳамин саволта бугӯ. Агар Эмомалӣ Раҳмонов аз сари қудрат биравад, як шахси адолатхоҳ ба сари қудрат биёяд, ту мегӯӣ, ки ман то курсиро расиданам мубориза мебарам. Пас инсони адолатпарвар дар сари курсӣ аст, ту чӣ хел мубориза барои курсӣ мебарӣ? Ҳамун адолат ки на, чӣ хел ман, бародари азиз, ҳамунҷо адолат боша, ман чумо Ҳозир мехестам, гуфтӣ, гап ки мезадам. Ту ҳозир гуфтӣ, ки то президент шавӣ ман Ман адолатам, бародари азиз, ман Бародар, як адолатам. савол ту мумкин аст? Агар ҳамун одам биёя, ҳамин 500 сомонӣ мардума бития, свет бития, намедонам, ягон корхона, ягон завод бисоза, ки мардум муҳоҷират кам шавад, ман ба худо қасам, марҳамат мегӯм, ман якам одаме, ки дар ҳамон инсон ман овоз метиҳам. Ту мубориза бар муборизаи адолати иҷтимоӣ, шояд он як шахс адолатро таъмин карда наметавонад. Ноадолатӣ дар ҷомеа шуд, пешниҳод бар ҷомеаи адолатпарвар, яъне бар роҳбарияти давлат пешниҳод мекунӣ, ки ин хело ини проблемаҳо рафъ шаванд. Бародар, як саволш бутун мумкин аст? 10 савол бутед. Хоб, бародар, ҳами як касе ки вазифа надорад, ки ӯра гӯш мекунад? Мо ки талаби соҳиби вазифа шудан накунем, мо ҳаме ки бирем, Раҳмонов мора гӯш мекунад, ё ки мо бирем, мардум мора ҳаме ки гӯш мекунад? Чаро хато мефаҳмӣ? Пас мо ҳозир гуфтем, ки шахси адолатпарвар дар сари қудрат биёяд, ту Ки аст озодона адолатпарвар? Раҳмонов адолатпарвар аст, бародар? Ман Раҳмонов адолатпарвар нагуфтам. Ту таҳлили сиёсӣ карда метавонӣ ё не? Хоб, бародар, бугу, гӯш кардистам, лекин калта кӯтоҳ бугу, бародар. Ҳозир ман такроран гап ма бизанам, хелат эфира бимон, ай сар назар бигардон, гапи маро фикр кун, хулосаша мефаҳмӣ. Хоб, охи хулосаи шумо бемаъни аст. Морам ҳар касе сиёсатмадоре ки мубориза мебарад ба хотири давлат ва ба хотири вазифа мебарад, бародар, ба хотири дигар чӣ не. Мо ки нахоҳем амира, нахоҳем, ки мардум мора гӯш кунанд, мо мегем, Раҳмонов корта кардан бигӣ, мубориза намебарем дигар. Гӯш кун, чандта мухолиф аст. Яке аи мухолифҳо мешавад сари қудрат, мисол гуфтаистам, ё Шояд Хоб, ҳеҷгоҳ бародар. нашаванд, шояд як шахси дигар шавад, шояд писари Эмомалӣ Раҳмон шавад, шояд дигар кас шавад, ки адолатпарвар бошад, ба гуфти шумо. Ба Ту ҳамин бародарам, хотир писари Эмомалӣ адолатпарвар медонӣ, Рустама? Шояд одамои беадолат будан, сари қудрат омадан, адолатпарвар шудан. Ина ҳеҷ кас гуфта наметавонад. Ҳамуро адолатпарвар медонӣ ту, бародар? Дар ҳоли ҳозир адолатпарвар нест. Хоб, Ман тура баъд биё, мисол фикр дорӣ, овардестам. адолатпарвар меша, бародар? Ман тура мисол овардестам. Мисол А, хоб. реални фарқ дорад. Хоб, бародар, гӯш кардесам, бугӯ. Хош, ҷа як занги телефонӣ шид, натунистам. Хоб. Натунистам. Бигзор як Ҷа ки буд? Ку биё ба хона, ку бифармо, бародари азиз. Э, бародар, ҷавоб дод, ҷавоб дода наметавонанд, ҳамин гапа меган, мегрезан. Э, субҳоналло, Раҳмонов дора ягон тарафдоре, ки буроя конкретно сиёсӣ мега, сиёсӣ конкретно гап зана? Э, субҳоналло. Бародари азиз, нами ссылка да ютуб гузоштагӣ ай инҷа. Ё фикр мекунанд, ба ҳамин чор гапи дурӯға мегӯянд, мардум инҳоро қонеъ мешавад, гӯш мекунанд. Тамом, ҷа Асадуллои Алӣ, ку биё, бародари азизам. Асадуллои Алӣ, бифармо. Ассалому алайкум. Бародар, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Сӯзсенҷи. Ташаккур, ку. Бародар Алмаз, рӯз дар эфири Муҳаммад Иқбол будӣ, гуфтӣ, ки ман биём, аз соли 92 бадтар мекунам, чикор мекунам. Короче, омода бошед. Тарафдорои Раҳмоновда, тарафдорои Раҳмоновда ваъда метиҳад, ки нодинӣ мешавад. Ман гуфтам, ман 92 барои ҳамон одамое меорам, ки имрӯз зулм мекунанд, ғайриқонунӣ кор мекунанд. Барои ҳавоё интизор боша, ман 92 тун меорам. Шумо қа 92 ра ёд карде? Бо чӣ ба ки камерата гирон накардӣ, Асадуллои Алӣ? Дар номат бимонам. Парвардигоре, вообще бирмад кун. И бовар ки, бародар, субҳоналло, надоранд гап, надоранд. Ҳамин мебуроянд, ҳамин як гапе мегӯянд, кӯшиш мекунанд вақти одама бигиранд. Надоре гап, надоре. Э, субҳоналло, бире қафои зиндагитон шед, кортон шед. Бародари азиз, Телеграм, Ватсап дорум, не ки ростиш намемонам, ки барое ки бисёри баъд занг мешава. Хош, ина Асадуллои Алимов, ку биё. Салом алейкум. Бача, бо мегӯи соли 92 барои одамое меорам, чӣ хел мешавад? Соли 92, бача, чӣ хел будӣ? Ҳам ма хунрезӣ, бо хунрезӣ мекунем, чӣ хел баъд бо президентро интихоб кунем? Бародари азиз, шумо мегӯм 92-ра иқа дӯст медоре, ҳамон одамое ки 92-ра дӯст медоранд, ғайриқонунӣ имрӯз кор карда судиянд, барои шумо 92 меояд. Шумо ҳеҷ чиза фуромӯш накунед. Чӣ хел ту зулм мекарда, ту ҳамаи корро мекарда, барои ту ягон ответ намешида. Охир баъд мегӯяд, ки Тоҷикистон Қонун қади ҷавобгана қоҳанкоми гуноҳ кард, қонун қади ҷавобгана. Овозат намеояд, овозат нест, Асадулло. Хоб, бародар, як савол бикунам. Пешравии Тоҷикистон ҳаминае, ки шумо як интернета надоред. Бародар, саволш бутун мумкин аст? Бародари азиз, ман 7 дақиқаи дига вақт дорам. Баъди 7 дақиқа эфирра мекушам. Фикри назартона биге. Иҷа бачаҳо дар студия ҳастанд, ҳам будагиҳоша қабул мекунем, тамом. Э, ия бурор, бародар, вақта гирифтоста. Апай Фотимагул, апай Фотимагула нашинохтам. Ку ягон чӣ мегӯ, ягон саволш мекунӣ, бародари азиз, биё бифармо, ин часпид ино интернет. Ина набошам, бародар, ҳами Қайободӣ ё хоб дигар кас боша, қабул фармо, бародар, имконаш боша агар. Бача ку, бародари азиз, 5-6 дақиқа дига ҳамиҷаем, мебурам ай эфир. Ман нафаҳмидам. Хош, хай, мардум, худоҳофизӣ мекунем, а? Хоб, бародар, Аллоҳ нигаҳбон, барор ба касбу кортон, бародар. Аллоҳ ба мо пирӯзӣ бития. Ташаккур. Хоб, бародар. Хош, мардуми шарифи Тоҷикистон, бародари азиз, як дақиқа агар гап занӣ, мемонам, дига не. Биё, бифармо, як дақиқа зиёд не. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом, Рустами Наркамон, бифармо. Истеъфо лаънат карда Аллоҳ бачаи Марьями гурсухта, марг ба Раҳмонови даюс, Аллоҳ лаънатат кунад. Ина Раҳмонов. Омин. Ҳазор, якним ҳазор одам имрӯз мо дорад, тамошо дорад. Марг ба Раҳмонов мегӯянд. 5 сол пеш, 10 сол пеш ягон нафар қудрате намекард, ки ҳамин гапа бига. Ҳамин мардуми мубориз буд, ки имрӯз мо биромадем. Боли пас ай моро мебироянд мардуме, ки ман дар чанд суханроним гуфтам, ки Раҳмонов, ҳоле ту орзу мекунӣ хеле муборизҳои ба мисли моро бо биёвӣ. Пас ай мо ҳар як муборизе мебирояд, ки ва ё дига хел рафтор мекунанд. Оли бо мо аю аҳлакошем. Ҳамин хел гуфтанӣ будам. Бародари азиз, мегӯм, ки худоҳофизӣ кунам. Чанд тай ина 5 соат меша, ки дар эфирем бо. Ака, мо дери баъд даромадем, нав ай кор баромадем, хайрат даромадем, уже иштирок кардем. Аллоҳ ҳифзат кунад. Раҳмонов, тиёрагӣ таби ҳафт духтари проститутка япарак паданала ҷод зиндони кирпиша, иншоаллоҳ. Миёем, паданала, ту ай дистай гуфтана безор шидем. Аллоҳ лаънатат кунад. Истеъфо бира, 33 сол дар ҳукумат истодӣ. Ягон давлат 33 сол ҳукмронӣ кардагӣ нест. Бира дахша, ҳукумати мо бояд ай 3 сол кам набошад. Президент карди, дар назди қонун бояд ҷавоб бидӣ, паданаала. Бародарои азиз, ман давом додана давом метиҳам, ягон мушкилӣ нест, не ки ростиш камтарак сикрн чид студия, барои ҳамун мегӯм, ки худоҳофизӣ кунам. Агар не, ягон мушкилӣ нест. Имрӯз ягон корам нест, метонистам, ки мисол як соат, ним соати дига бишинам. Хай, агар мардум бидроя, чӣ ба не, иншоалло, ки суҳбат менем, ягон мушкилӣ нест. Э, ба худо қасам, ака, одамо то ин дараҷара даюси беномус яган. Мегӯй, ҳами акай Муҳаммад Иқбола гӯш мен, ай мегӯ, хапу ки да сар қопча мекашам, бор менан, мебаранд. Э, мо безор шудем, мо ба мурдан тайёрем, ба худо қасам. И чӣ зиндагия, и чӣ ҳаёта, ба худо қасам, як ҳаёт зулму золимӣ тай шата мекашанд. Чӣ аҳвола! Аллоҳ лаънат кунад бачаи Марьями гурсухтара. Вилояти Суғд. Бародар, як бор дигар худоҳофиз, Аллоҳ нигаҳбонтон. Хайр, шид вақт медурем, нашид, барномаҳои дига да, бародар. Худо нигаҳбонат. Вилояти Суғд киҷо рафтаси, лаънат карда Аллоҳ бачаи Марьями гурсухта духтароро мега ки. Салому даруд. Биё, бародари азиз, боло биё. Ин ҳами ссылка ро дар ҳами сообщение мегзорем, ҳаминро меҷиқи, прямой студия меой. Биё, бародари азиз, ман рафтанӣ будум, аки хай худат омадӣ. Дар коммент гузоштам ссылка ра, ҳами ссылка ра меҷиқи, прямой ҳами ҳамҷад меёра. Ака Алмаз, ин лаънатӣ киҷо рафтааст? Бо вилояти Хатлон Занковӣ рафтааст, Аллоҳ лаънатш кунад. Вилояти Суғд рафтод, не, бо вилояти Хатлон омада имрӯз. Надидам, мо дар кор будем, надидем, нав ай кор вурмадем, дар прямой эфир иштирок кардем. Ҳамун сева мега об дора, надора? Ҳамун сева мехӯр, ки Худованд ҷунша мегира. Мо безор шидем, кай мемурда боша, Аллоҳ лаънатш кунад. Бале, Худо. Ака Алмаз, иҷоза медиҳӣ гап занӣ? Бифармо, бифармо. Акай, нами шумо хай нами як сиёсата пеша гирдем, охи сиёсат нахо одами мурдара ҳақорат кунед. Шумо чӣ хел ки аз сиёсат ҳа мегирин, як каса ҳақорат мекунед. Аки ҳами дар шаъни шарафи тоҷик зебанда. Бес, бес, ана ҳамҷа гапи зур гуфтӣ, ҳамиҷа як гап гуфтӣ, бес, ман як гапат мегӯм, ту дар гапи ман ҷавоб деҳ. Ту мана бугӯ, ки кира ҳақорат кардем? Охир ҳами нами мурдаҳоро майрам аз ҳами модари ҳамун шахс мурдагиай. Ана чуа ба модарои мо мерасидай? Ман модарша қаврша меканам, ами Раҳмонова. Нами ба Тоҷикистон биё, қаври очаи Раҳмонова ман меканам. Чуа мерава ба ман дар ами Берлин қатиш рафтум, рӯпару паата я сад я 120 метр ай ман дур буд. Э бача, биё қати. Агар мардак мебуд, агар мардак мебуд, шуҷоъ медошт ку, мефармад, қати бародарони мубориз як ба як гап мезад. Барои ридагӣ ба тарсидагӣ буд, як даҳанча намефармад, гап намезад, ки бачаҳои мубориз чӣ аҳвол дорӣ, чӣ. Ятат гап зан, ака Алмаз, гап зана, ака Алмаз, гап зана, биё худ хаб кака. Одаморо меброрам, ман ҳами қати ту гап мезанам. Майли, гап за, гӯш менем, гап за, давай, биё, гап за. Биё, ман ҳам қайта гап занам, ҳам ту қа завқ дорӣ ба ҳамин ман. Гап за. Не, охи, ози мо дар бораи Раҳмонов, ки мақсад чуа очиша ҳақорат мене. Гиҷо шидӣ? Ӯ бача гиҷо шид? Гиҷо шидӣ, бирмаде? Ин ман намедонам. Миёи тарафдорои Раҳмонов ку, ман ба Худо дар шумо кайф менам. Ман даже Муҳаммад Иқбол гуфтам, ки ман тра шум мебинам ба ҳамон хотире, ки ту очаи Раҳмонова мерасӣ. Ман намехоҳам, ки дар сиёсат занам, модари, хоҳарша биёрам, дахолат бикунад. Ман ба Раҳмонов кор дорам. Чун Раҳмонов имрӯз мерава ба сари падару модарои мора, барои одаморо мерава, мисол, зулмшон мекунад. Барои чӣ? Раҳмонов биёяд ба мо, ман пешаш рафтодам. Раҳмонов меомад пеши ман, қати ман гап мезад, мегуфт, намедонам, ба забони кӯчагӣ, ки сағира, чӣ мегӯй? Ман қатиш гап доштам. Чун намеояд қати мардум гап занад? Баъд мерава падару модароро, падару модарша қавша меканем, вале падараш ку номаълума, ҳамин модарша қавша ман меканам. Ин ҳамҷа ҳазор. Не, хай, малиш, аки на ин мориз бошӣ, ту дар раи роҳ бошӣ. Хайр, ай ҳадисо, ай пайғамбар, як аз пайғамбари Худо як модар як душманша бигем, ҳамин гапи бад зад. Хай, бигзор ӯ карда, ки ту мегӯ, ки мо дар раи ҳаққем, бояд шумо накунем ку ина. Хай, ту дар раи ҳаққи ку. Азиз, бес, ҳамин пайғамбар ягон каса кофир нагуфта? Кофир кира? Кофириш ҳам кофир бедин будан, ӯ хай кофиршон гуфта, не касе ки калима ла илаҳа иллаллоҳ мегӯяд, ин кофир нест ку. Бародари азиз, ҳамин кофирҳои китобия пайғамбар кофир гуфтагия ё не? Гуфта, китобиҷа кофир гуфта, ягон шак нест дар чиё. Чуа Раҳмонов мулоимома савол метия, ки ҳазрати Маъбад ягон каса кофир гуфто? Ки хай, ӯ кадом китоб боша, ӯ шахс? Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта наметонад, ҳазрати Маъбад мега. Бадбахт як кофирай Раҳмонов биромада, аки ман ҷавай надорам, не, ки олимо биромадан гуфтан, ки ҳамин Раҳмонов чанд фарзи илоҳия тарк кардагия. Агар инсон як фарза тарк, хай, ина бигзор, ки ҳамин Маккара, вақти Маккара фатҳ кардан, ҳама кофирҳоро ина сир кан. Ай кадом сола ки кофир дуруни Макка намедрояд, ку ам территория Макка то намехӯрад. Чанд аср шина худат бояд бидонӣ, аки мо ка намедонем, бояд бидонӣ. Бародари азиз, гап дар бораи Раҳмонов рафтааст. Ту мана 1500 гап дар бораи Раҳмон, ман ҳамун гуфта, ҳамун агар ҳамин кофир мебуд, дар хонаи худо, дуруни хонаи худо рааш медоданд. Э бародари азиз, ту дар территорияи ҳамун Макка. Э бародари азиз, те шумо тавои ки ҳама ягон мусулмон намераванд. Намераванд. Уҷа ҳазор намедонам ЛГБТ имрӯз ҳаҷ рафта суда. Турист ҷои фасонай, мардум рафта судия. Не, не, хонаи худо кас намедора, бародар, надора. Раҳмонов ҳам мусалмон медонӣ? О, алҳамдулилла, мо ҳамаро мусулмон медонем. Мо ҳамин хитам. Ҳамин мусалмон. Мо ҳамин ба ҳамин рӯзи абесавем. Бача, бес саволат кунам, дар савол ҷавоб диҳ. Ту Раҳмонов ҳам мусалмон медонӣ. Ҳамин одами мусалмон масҷида маҳкам куна, чия ҳукмаш? Не, ҳукм, аки масҷидоро ба кадом мақсадое ки бо советнико ки худ ана аст малиш охи хай меша ин Раҳмонов намерав маҳкам кун, ки Раҳмон гуфта бирем масҷидро маҳкам кунем. Ин гапо нест. Ай ай тарафи дигар масҷидро маҳкам шидагия. Ягон кас ай пеш ай тарафи мурчара намекиша, фаҳмидӣ? Ҳамаи чи ҳамаи не, баъд қонуна ака нем конститутсия, о конститутсия буромага ки давлат ҳамин чизое ки қонунӣ нест, аки бояд худат бидонӣ, на чанд диплом меги хондам. Аки дар қонун чизе ки документале набоша, ура чӣ мекунанд? Худат бояд бифаҳмӣ ку аки уна ман аки нахондам, лекин ба ҳамин қонун бигирӣ, қонунӣ қай бигирӣ. Ман бародари азиз, дар мусалмонӣ ин китоби нависташуда, фаҳмидӣ? Ин чиз ҳаст, ина ягон кас тағйир илова карда наметавонад. Ин конститутсияи Тоҷикистон нест, ки Раҳмонов масҷидҳоро бигира маҳкам куна ё ки ҳуй куна. Раҳмонов ин ҳаққа надорад, медонӣ? Раҳмонов дар демократия ҳақ дорад, дар исломиш не, дар дини Аллоҳ. Ҳамин масҷидҳоро чанд моҳ муҳлат дода буданд ку документ кунӣ? Ягон моҳ муҳлат додагӣ нест. Ман ҳазор бор шуд мегӯм ки бародар, бародар, як сол якин сол муҳлат додагиан аввал ки барои Ягиҷо муҳлат додиан? Ҳамун муҳлат чаро як қонунро баровардан муҳлат дора, ака? Ягон муҳлат додагӣ нестанд. Омадан гуфтанд ки ҳаминҷа маҳкам, тамом. Ягон агар муҳлат медоданд, не, аввал масҷида документ мекардем. Масҷид документ надошта. Э бача, ман хонаи худоро чӣ хел налог мебандам? Мо дар рӯи замин Аллоҳ моро офаридай, ман намемонам ки ман наоборот дар масҷид финансировать мекунам, свет, об, газ бепул, ягон намуди налог не. Дар ҳамин любой давлатҳои аврупоӣ, наметавонам, дар любой ҷо, дар Русиярам ай серкифо на налоги об дора, на свет дора, ягон чи. Барое ки Худованд моро офаридагӣ дар ин замин як ҷоака мо бигем хонаи Худо гуфтем, масҷид гуфтем, бо ауҷа ман чӣ хел налог бигирам ё ки документ чӣ кунам? Мо ин қаноати Худоро нодида мегирем. Вале бесе бародарам, гап магӯм, чӣ мо нодида мегирем? Чӣ ба мо нодида мегирем ҳамин қад чизое ки Худованд ба моро додай? Як ҷоака бояд мо ҳамҷара ай мардум документ талаб кунем. Ин дар мусалмонӣ туғрӣ намегирад. Ин Раҳмонов ку мусалмон нестай. Бародар Фархорӣ, бифармо. Салому алайкум, ака. Мақсад намо дар ҳамин ҷои мо ҳам масҷид буд. Гуфтам биё масҷид кунем, гуфтам ки не, биё чойхонаш кунем барои ҳамун чойхӯрӣ. Не ки гуфтан чойхонаш кардан, дигар мега чой бихӯр, намоз нахонӣ. Ина дига чӣ мега? Аввал гуфта масҷид чӣ кунем, масҷид чанд сола будам ӯ. Аммо одам барои чой хӯрдан яха намозхонӣ намераванд. Ха ки бояд мусулмоне кунем, барои як фақат як луқмаи ҳаром мераванд. Биё чойхонаш кунем, гуфтан чойхона мехӯрем, баъд намоз онҷа мехонем, ки намондан тари ака. Иша чӣ мегӯй, ака? Салому алайкум, ман хита гап доштум, ака. Бифармо ку. Алайкум ассалом. Охи худат мегӯӣ ки масҷидҳоро налое документ кун, дар куҷои, дар куҷо гуфтагия ки дар масҷид гид масҷида налог бибандам, хеле коро ку, дар куҷое ку? Хита мусулмон мегӯӣ. Дар ҳамин дар ҳамин масҷиди мо маҳкамай. Ман ай соле ёд дорум, майда будум, ҳамин соло гуфтам маҳкам кардем, то ҳозира мо масҷид надорем. Хай мусулмон нестем, ҳамин хитам яки қонун. Чӣ? Алло. И бародар, ба фикрам ки биё ака, бира поён, бира ака. И вообще та намедонам и чун чӣ гнат кесай дар инҷо. Таҳнумат бимирам. Ҳамқа бародар. Дай телефон бо. Алло. Гап за гӯшт кеси. О, гап за аку ба телефон занг занг ғам додам барам ка. Охи худат барои мачито мегӯӣ, мегӯӣ ки бояд налог кунанд, хеле документ кунанд. Охи ҳами хонаи худоро чӣ хел документ налогш мекунанд? Ина мара ҳамира савола ҷавоб те худат. Хай, ҳамура чӣ ба арза нанависӣ? Хай, арза ҳама ҳами ба ҷанг ҳами арза бинависӣ ки мо ҳами беналогш кунанд, ин ҷои ҷамъиятия накардем охи. Ҳами гирифтем ин мақсад гунаҳгоро бисёр ака и ман мел ман шаку касе мекунам бепулаш кунам, бо савобш ба худша иншоалло. Неки як пеш ки мера ина бугу ки Яки ту тарафдори ай Раҳмонов, ай тарафдори ус нака. Охи ту мардак ша, ту худат дидестай ки охи ман таре бародар ин ҳамин сиёмат. Як камбуди масҷидо нестай. Ҳозир ҳами дар Тоҷикистон свет нестай, светҳоро мекушанд. Агар як камбудӣ боша, хай бигем ки ҳо, ягара камбудӣ ай. Охи хай, светкашӣ ай вақти ҷанг намешид. Охи ҷанг мумкин бу хеле пеш мерафт. Ин аломати ҷангай, оли мо таҳсили ҷанг нарафтем. Ҷой охи ҳами соли таваллуд шудем, ҳами калона ҷанг дар куҷое? Охи ҳам ҷанг солҳои чанд буд гузашт, рафт охи дига. Акай Алмаз. Афғонистон света фурӯхта метавонад, ҳами Тоҷикистон наметавонад. Ҳеҷ ҷош надорад ака, як қатра, як як ягон ҳам як мумкин Кобул дорад, дига ягон ҷош надорад бародар. Як мумкин вилоям Кобулаш дорад. Ҳамин Афғонистон мегӯ ҳар шаҳрнома бастай. Охи шаҳрнома вақти як касай ваъда кардӣ, намешавад ҳамчи як инсон. Давлат хичай свет таъмин кунад, баъд дига давлатуда бояд та. Иншолло мешава, ҳамин иншолло мумкин мешава. Кай мешава, э бародари азиз? 32 сол шид, кай мешава, э бародари азиз? Чанд сол дига тоқат кунем ки свет мешава? Биё ку. Иншолло мо ҳам акн намедонем, яка парвардигор худаш медонад. Мо ҳам ҳаракат мекунем ки фақат ҳам ҷанг нашава, рӯз ба рӯз хуб мешава, хуб шава. Бародари азиз, ҷанг нашава, ҷанг шидеста ино. Э бародари азиз, мо кира гуфтем ки биёем бирем парон парон кунем? Раҳмонов ҷанг хостааст, мо не. Мо мегем Раҳмонов ту бира, намерава. Ҷанга мо хостастем ё Раҳмонов? Куда ҳамин савол ҷавоб те. Охи ин аввал гапи масъалаи худмон, гапи худмон дига чӣ буд? Худ буда иҷо омадем мо аввал ҷанг айдиҷо сар шуд. Ин камбудӣ, гӯш ки мо худмон ҳамин худо нигаҳбонат, хеле бачаки вай. Иншоалло оянда хуб мешавад. Ҳам ду бор биё. Не, мо аку мо иншоалло хубем, не ки мақсад як гапҳои дурӯғ аку намефорам. Аку ман куш нестам дар ягон чиз, гӯш мекунам бо ҳам инҷа. Баъд дурӯғҳои бисёр бад мебод. Инсон агар бигӯ сиёсатмадор бошӣ, дурӯғ нагӯ. Бисёри бад калимаҳои дурӯғо таҳмат мезанад. Дамбо домулло айна ба гуфти худ, не ки дурӯғгӯи торики эмонай ку. Аз худо тарсидан дар барои мансабу вазифа шудан. Э бародари азиз, ҳаминҷо биромада таҳмат карда шуда дар рӯзи рӯшан, ту мегӯӣ дурӯғ. Не, не, ту охи бисёр немечи балазино хелаи одамкушай. Гап дурӯғай. Охи камбудӣ ҳама медонад, камбудии даст намераса. Охи ҳам гес рост кесе нашиди, гес рост кесиям. Мо дурӯғ гуфтесем агани. Мақсади ҳамун геса рост мекунад, ту худат намедонӣ ки ҳам инам гес фоидааш дар кӣ мерава. Маҷбур меша инами ту мақсад инами худат ака гишна бошӣ, инами як бурида нун даҳон. Худо нигаҳбон, муҳоҷирзан, фармуд. Салом алейкум. Ваалайкум ассалом. Овоз ҳаст? Ва алайкум ассалом. О, ака ҳаст овозои худо. 4 миллион муҳоҷир дорем. Ами 4 миллион муҳоҷир бар бигарда бирава, ами Раҳмонов амура ба ҷои кор таъмин мекунад? Не. Мо ҳам чиза талаб дорем, ки ҳамин мардум ҷои кор талаб куна, свет талаб куна. Ин Раҳмонов ин чиза ба ӯҳда гирифтагия, ки ман шуморо соҳиби ҷои кортон мекунам. Ин чизоро ваъда додагия, бигзор ба ваъдаш вафо куна. Агар озодия Раҳмонов меёра, агар намедонам муҳоҷират қарор дорам, ман дар муҳоҷират қарор дорам. Ман ҳозир ина ойлик мегирам, ман гулахонам. Алло. Овозот қатъ васл мешан, апа. Майли, оз ман сар медорам, чӣ ма соз мекунам, ай сар медорам. Не, аки соз шид, хиёли менам, бифармоед ку. Мана дар муҳоҷират қарор дорам. Оз ина ба ватанина бармегардам, мерам. Ман ами Раҳмонов ба ҷои кор таъмин мекунад, ки ман 5-6 ҳазор сомон ойлик бигирам, ман оилама пеш барам, зиндагима пеш барам. Ба 500 сом, ҳазор сом намешавад дар Тоҷикистон зиндагӣ карда. Бале, рост. Чоплусо буроё ку, бугӯ ки дар ки ҷо Раҳмонов корхона сохтае, ки мо мардуми муҳоҷир бар бигардем, бирем. Ба манфиати худаш, фақат ба манфиати ҳамн худашу оилаш кардагӣ, ба ягон давлат шаҳрвандода кардагӣ неста ягон чиз. Бо чӣ қаме буроян, ами тарафдорӣ мекунанд як пешвошон. Свет надорем, ҳама чиз қиматия. Бале, хош. Мо безор шудагием, ая муҳоҷират безор шудагием. То кая тайкуни рӯз тоза мекунем? Рост. Э, бародаро, ада кас даромадагие, шумо иҷозат додагӣ несте, ки ман шуморо қабул карда наметавонам дар студия. Шумо ҳама чизтон иҷозат битие, ба бидроe, баъд камерата бикаш, камерата бикаш, суба суба камерата бикаш, қабулат кунам. Камера набро, камерата бикаш. Ба худои, мардуми мо қатъи хеле қина. Э, бача, шумо якум бор шида ҳамин барномаҳо медроӣ, ягон қинӣ нест, ҳама чиза иҷозат метӣ, медрой, иҷа миёй, камерата мегум бикаш ё ки бихорад ба чеҳра, ба чеҳра. Касе ки зидди Раҳмонов, ман ба чеҳра намехоҳам, ки вай баромад кунад, барое ки проблемаш менанд. Биё, камерата бикаш, марҳамат, суҳбат кунед. Ай Ватсап занг задан, айвайда ин осонтарай. Бале, бифармоед. Ин ҳамира гуфтанӣ будам, бародар. Хайр, дар амони худо бошед. Ҳамин пешравии Тоҷикистон, ҳами муборизо ҳаракат кунанд, бигиранд ҳами власта, ҳамира дафт кунанд, гум кунанд. Мубориза ба пеш, иншоаллоҳ. Майли. Майли, худо нигаҳбон, салому алайкум. Ин мега мана ключум те, битеш ягон ключ пулуч. Хош, боқӣ салому алайкум, мардам, худо нигаҳбон. Ту худоҳофизӣ мекунем, худоҳофизӣ мекунем. Худо ака, Алло нигаҳбон боша. Ман гап ҳам да ганда сахтам расид, гуфтам ра як ҷавоб шавтим. Боқӣ панотон ба худо. Майли, худо нигаҳбон. Хош, иншон рафт. Хош, мардам, ташаккури зиёд, ки дар барнома иштирок карде, касоне ки лайк монданд, касоне коммент карданд, касоне иҷа модераторӣ карде, ташаккур, миннатдорӣ мекунем. Бародарои азиз, имрӯзаша худоҳофизӣ мекунем. Ҳар рӯз насиб карда боша, соати ами 8-9 саҳар то 3-4 соат, 2 соат, то рӯзи душанбе рамхела ки эфир мекунам. Баъд ҳар рӯзи душанбе, ҳар ҳафта рӯзи душанбе Баъд барнома, иншаалло, ки барномаро ҳуй метиҳем, баъд иншоалло, ки тамошо мекунем. Боқӣ Худо нигаҳбон. Салому алайкум.